شما هموطنان عزیز و بینندگان گرامی شبکه تلویزیونی ورزش گزارش مستقیم خود را از روز یکم مسابقه قهرمانی آسیا اوید به ولاسیپدرانی در شاهراه آغاز میکنیم. نخست بیاید به مسیر حرکتی ورزشگران توجه کنیم و نقطه آغاز یا به اصطلاح استارت میدان دوستی و نزد مجسمه شاه اسماعیل سامانی است. از آنجا ورزشگران تا به گردش مهمانخانه سرنا می روند و از آنجا البته به سمت چپ تاب خورده بعداً حرکت خود را پررا توسط خیابانی ابو عبدالله رودکی دوام میدهند و تا به محله البته چهارباغ رفته میرسند. در این بین البته ورزشگران در نزد باغ‌های البته احمد دانش و همچنین بعداً صدرالدین عینی و دیگرها گذاشته مسیر حرکتی خود را چطور بالاتر اشاره کردیم تا گردش محله چهارباغ دوام میدهند و از آنجا توسط محله‌های دیگر راه پیش میگیرند تا به نزد قصر تنیس و مجمع آبی شهر دوشنبه و بعداً باز توسط خیابان مرکزی آنها از گردش دانشگاه اگراری راه پیش میگیرند به سوی میدان دوستی و نزد شاه مجسمه شاه اسماعیل سامانی که اینجا نقطه نهایی حرکتی ورزشگران خواهد بود. نگفته نماند که مسابقه قهرمانی آسیا اوید به ولاسیپدرانی در شاهراه از 25 تا 30 مارس در شهر دوشنبه برگزار می شود و در این مسابقه اشتراکی بیش از 400 ورزشگر از 27 کشور قاره در نظر است. حالا برای ما و شما فهرست دسته‌هایی که در رقابت‌های امروزه اشتراک میکنند نشان داده ایستادند. 7 دسته امروز در رقابت‌ها در عموم اشتراک میکنند و در حیات هر کدام از آنها 4 ورزشگر البته ثبت نام شده است. نخست حیات دسته عراق رقابت‌ها را آغاز میکند و باید بگویم که طبق همان قاعده های معمول این رشته ورزش دسته هایی که نسبتاً پرقوت هستند و دسته هایی که نسبتاً تجربه بیشتر دارند آنها اشتراک خود را در آخر آغاز میبخشند و چطور ما میدونیم و قبلا هم از اشتراک دسته های مردانه معلوم بود هیئت منتخب قزاقستان اصلا پرقوت است در آسیا و همچنین در جهان هم جایگاه خاصه خود را آنها دارند. از این خاطر آنها آخرین شده به رقابت ها میپردازند و در این بین بعد از عراق که اولین شده به مسیر میبرند همچنین ورزشگران از کشورهای هندوستان، اندونزیا، ایران، ازبکستان و مغولستان به رقابت ها میپردازند. هیئت دسته اول اینک رقابت ها را شروع کردند. بیاید با آن ورزشگرانی که این تیم را معرفی میکنند بار دیگر توجه کنیم. البته حازم مهدی تحت رقم 56، رقم 57 علی محمد رقم 58 صادق مصطفی صادق نوزاد و رقم 59 الرقابی عبدالحضور احمد به حساب می روند که در هیئت منتخب عراق آنها نام‌نویس شدند. هیئت دسته دوم از کشور هندوستان هستند و آنها با فاصله 3 دقیقه از هیئت عراق البته به رقابت ها میپردازند. من یک چیزی بسیار مهم را در سبقت ها یا پایگاه ولاسیپدرانی برای شما باید اشاره کنم که دسته ها البته با تنفسی که بینشان هست رقابت ها را آغاز میکنند، اما نقطه نهایی به خط مرا رسیدنی اشتراکچی چهارم دسته همچون نقطه نهایی و نتیجه عمومی دسته حسابیده می شود. یعنی آن ورزشگری که از هیئت دسته اولی شده به خط مرا می رسد نتیجه اونه، بلکه نتیجه ورزشگر چهارم همچون نتیجه نهایی این دسته به اعتبار گرفته می شود. از این خاطر اینجا رقابت دستوی است و باید پهلو به پهلوی یکدیگر ورزشگران مبارزه برند و در رقابت ها اشتراک بسیار خوبی آنها را ما و شما باید ببینیم. همزمان با این نگفته نماند که البته اشتراک ورزشگران میتواند در این رشته البته در هیئت دسته از 4 تا 6 نفر اشتراک کنند، اما در قهرمانی آسیا همون طوری که میبینیم اکثری دسته ها و استاد مربیان به خلاصه آمدند که تنها 4 نفری در هیئت دسته ها حضور داشته باشند و این در عموم البته معلوم است که قبلا هر کدام از اونها رو میسنجند، هم
муҳандисон ва ҳам боз гурӯҳи дигари нозирон ва баъдан иштироки онҳо иҷоза дода мешавад. ҳоло ҳайати мунтахаби Ҳиндустон барои оғози рақобат тайёр мешаванд. Дар ҳайати ин тим таҳти рақами 9 Ҷон Навин, рақами 10 Панвард Арвин, рақами 11 Манҷид Кумар, рақами 14 Манҷид Синх албатта сабти ном шуданд ва баъд аз чанд лаҳза ба рақобатҳо варзишгарони кишвари Ҳиндустон низ мепардозанд, ки гуфтем онҳо имрӯз дуюмин шуда бояд ба масир бароянд. ва дастае ки албатта барои тай кардани масофа вақте аз ҳама камтарро сарф мекунад, ҳамчун ғолиб эътироф мешавад. тӯли масофа бошад аз нуқтаи аввал, яъне старт, то ба нуқтаи анҷом, яъне финиш 24 километрро ташкил мекунад. бинандагони гиромӣ, ва инак дастаи дуюм ҳам ба рақобатҳо оғоз мебахшад. баъд аз чанд лаҳза мову шумо боз идомаи ин рақобатҳоро бо ҳузури варзишгарон аз кишварҳои Ҳиндустон, Эрон, Узбекистон ва Муғулистону Қазоқистон мутаваҷҷеҳ хоҳем шуд. дар рӯзи аввали баргузории қаҳрамонии Осиё, ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, варзишгарон ибтидо дар рақобатҳои dastavî миёни мардон бо ҳам сабқат мекунанд ва баъдан боз варзишгарон дар рақобатҳои dastavî миёни бонувон бо ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд. сипас баъд аз нисфи рӯзӣ мо шуморо рақобатҳо бо иштироки варзишгарони паралимпӣ интизор аст, ки он ҷо ҳам мардон ва занон бо ҳам нерӯсанҷӣ хоҳанд кард. инак дастаи сеюм барои оғози рақобатҳо тайёрӣ мебинад ва ин тими миллии Индонезия аст, ки чӣ тавре гуфтем дар ҳайати 4 нафар варзишгар барои оғози ин рақобатҳо тайёр ҳастанд. ҳайати пурраи тими мазкурро ҳам ба шумо муаррифӣ хоҳем кард, вале пештар аз он бояд ёдовар шавам, ки тими Индонезия ҳам таҷрибаи бисёр хуби иштирок дар қаҳрамониҳои қаблии осиёиро дорад. ин нукта ҳам ногуфта намонад, ки таи 2 соли охир қаҳрамонии Осиё дар ин риштаи варзиш баргузор намешавад бо сабабҳои барои мову шумо маълум, яъне бемории дунёгири ковид. бори охир соли 2019 кишвари Узбекистон ва хосатан пойтахти он шаҳри Тошканд макони баргузории қаҳрамонии Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ интихоб шуда буд ва инак баъд аз фосилаи начандон тӯлонӣ дигарбора қаҳрамонии Осиё сурат мегирад. ва ин мусобиқа шуруъ аз соли 1963 дар қитъаи паҳновар ва бузурги Осиё роҳандозӣ мешавад. тақрибан ҳар сол бетанаффус сурат мегирифт. бо сабабҳои барои мо шумо маълум баъзе аз солҳо албатта ин рақобатҳо доир нашуданд, аммо таи солҳои охир мо медидем, ки ҳамасола оид ба ин риштаи варзиш рақобатҳо сурат мегирифтанд ва инак боиси шодиву хурсандии тамоми аҳли Тоҷикистон ва хосатан дӯстдорони варзиш аст, ки бори аввал кишвари азизи мо ҳам макони баргузории рақобатҳои қаҳрамонии Осиё оид ба ин риштаи бисёр зебо ва диданӣ, ки шомили барномаи бозиҳои олимпия ҳам ҳаст, ба ҳисоб меравад. ҳайати мунтахаби Индонезия Айман Шайдӣ таҳти рақами 4, рақами 5 Ван Арт Бернард, рақами 6 Кусума Ютҳа Тери, рақами 7 Прайого Делтон Нур Ориф ба ҳисоб мераванд. ба ин тартиб 4 варзишгар ин тимро бояд муаррифӣ кунанд. вақте ба пуррагии ҳайати ҳамаи 7 дастаи иштирокчӣ рақобатҳоро оғоз мекунанд, баъдан бевосита мо шумо имкон пайдо мекунем ҷараёни боз ҳам ҳаракати варзишгаронро дар қитъаҳои ҷудогона албатта пешниҳоди шумо кунем ва он ҷо боз шумо имкон пайдо мекунед, ки бо ҷараёни ҳаракати варзишгарон ва чӣ гуна вақтро гӯем дар бо кадом нишондиҳандаҳои вақт албатта тай кардани масофаро аз сӯи ин варзишгарон бубинед. хуб, ҳайати дастаи якум Ироқ аллакай барои мо шумо нишон дода мешавад, ки беш аз 1 километр масофаро аллакай онҳо тай карданд ва бояд бигӯям, ки дар ҳар кадоме аз нуқтаҳои муҳими ҳаракати варзишгарон дастгоҳҳои наврбардорӣ
шабакаҳои телевизионии мо насб шуданд ва он ҷо мо имкон пайдо мекунем то бо вақти сарф карда ва ҳамчунин он ҳаракате ки варзишгарон доранд аз наздик шуморо ошно намоем. ҳоло ҳаракати варзишгарони кишвари Ироқ дастае ки аввалин шуда рақобатҳоро оғоз карданд барои мову шумо боз ҳам нишон дода мешавад ки онҳо тавассути хиёбони марказии пойтахти кишварамон хиёбони Абу Абдуллоҳ Рудакӣ ҳаракати худро давом дода истоданд. ҳайати дастаи чорум инак барои оғози рақобат тайёрӣ мебинад. Ин дастаи мунтахаби Эрон аст ва дар ҳайати ин тим чӣ тавре мо медонем варзишгарони бисёр ботаҷриба ҳастанд. Аслан дар рақобатҳои инфиродӣ бештар агар таваҷҷӯҳ карда бошед дар мусобиқаҳои гузашта ҳайати варзишгарон аз ҷумҳурии исломии Эрон бисёр ҳунарнамоӣ арзанда доштанд ва аз ҷумла дар мусобиқаи қаблии чемпионати Осиё дар шаҳри Тошканд онҳо тавонистанд соҳиби як медали биринҷӣ шаванд. ҳайати Эрон барои мо шумо муаррифӣ мешавад. инҷо дар ҳайат Мирсамад Пурсаидӣ таҳти рақами 15, рақами 16 Беҳном Орион, рақами 17 Муҳаммад Исмоил, рақами 18 бошад Муҳаммад Ганҷханлу қарор доранд ки дар якҷоягӣ онҳо имрӯз ба рақобатҳо мепардозанд. хуб боз ҳам дастае ки аввалин шуда ба рақобатҳо оғоз карда буд барои мо шумо нишон дода мешавад. аллакай онҳо дар гардиши донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтаймур буданд ва инак ҳаракати онҳо тавассути хиёбони марказӣ ба самти маҳаллаи Чорбоғ давом дорад ва дар ин байн дастаи чорум ҳам ба рақобатҳо мепардозад. чӣ тавре гуфтем ҳайати Эрон бисёр пурқувват аст ва имрӯз онҳо бо дар назардошти он ки гӯем таҷрибаи бисёр хуб ҳам доранд ва иштирокчиёни доимии мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳастанд, бояд дар баробари дастаи Қазоқистон ва ҳамчунин тими Муғулистону Ӯзбекистон баҳри медал мубориза баранд. ногуфта намонад ки албатта дар ин мусобиқа чӣ тавре гуфтем 7 даста иштирок карда истодаанд ки имкон ҳаст барои Эрон ҳам то дар қатори беҳтаринҳо худро сабти ном кунад. аз нуқтаи оғози рақобатҳо, яъне назди муҷассамаи асосгузори нахустин давлати тоҷикон Шоҳ Исмоили Сомонӣ то ба гардиши меҳмонхонаи Серена масофаи таъиншуда 1.3 километрро ташкил мекунад ва баъдан нуқтаи баргашти варзишгарон то ба майдони дӯстӣ 2.6 километр аст. ба ин тартиб боз онҳо тавассути хиёбони марказӣ ҳаракатро давом медиҳанд ва чӣ тавре мебинем боз масофаҳои дигари таъиншуда ҳамин тартиб тай шудан мегирад ва инак беш аз 5 километр масофаро варзишгарони кишвари Ироқ аллакай тай карданд ки барои мо шумо дар ин бора ҳам иттилоъ дода истоданд. хуб ҳайати дастаи Эрон инак аз гардиши меҳмонхонаи Серена боз ҳам ба шоҳроҳи асосӣ тоб хӯрданд ва ҳаракати худро акнун чаҳоргонаи варзишгарони тими Эрон давом медиҳанд. хуб дар навбат аст акнун тибқи феҳристи муқарраршуда ҳайати мунтахаби Ӯзбекистон ва ин тим ҳам таҷрибаи бисёр хуби иштирок дар сабқатҳои осиёӣ ва ҷаҳониро дорад ки ҳайати онҳо ҳам бисёр мукаммал аст. болотар дар бораи ҳар кадоме аз варзишгарони ин тим ҳам истода мегузарем. хуб ногуфта намонад ки Муроҷон Холмуратов таҳти рақами 52 сабти ном шудааст дар ҳайати Ӯзбекистон ва дар баробари ӯ Раҳимбоев Қудрат уғли Беҳзодбек таҳти рақами 60, рақами 61 Фамовский Алексей ва рақами 62 Дмитрий Бачаров сабти ном шуданд ки дар маҷмӯъан ҳамин чаҳоргона ҳайати мазкурро намояндагӣ мекунанд. хуб боз ҳам барои мо шумо ҳоло ҳаракати варзишгарони кишвари Эрон нишон дода мешавад ва ман болотар дар мавриди тактикаву тарзи ҳаракати варзишгарон дар рақобатҳои dastavӣ боз муфассал истода мегузарам.
фазои умумии пойтахти кишварамон ва барои мо шумо бори дигар оғози ҳаракати варзишгарони кишвари узбекистон пешниҳод мешавад. танҳо ду дастаи дигар боқӣ монданд. инҳо ҳайати дастаҳои муғулистон ва қазоқистон аз ибтидо албатта тибқи нақша иштироки 12 даста мебоист сурат гирад дар рақобатҳои dastavӣ, аммо чӣ тавре мебинем ҳайати баъзе аз дастаҳо мукаммал набуд ва баъзе аз тимҳои дигар боз мушкилиҳои муайяни худро доштанд ва дастандаркорон ба хулоса омаданд ки ҳамон тимҳое ки пурра ҳастанд ва тайёранд барои иштирок ва ҳайати даста сафарбар шудааст иштироки онҳо албатта сурат гирад ва ин бо вуҷуди кам будани дастаҳо аммо ҷаззобияти ин мусобиқаро ҳеҷ гоҳ коҳиш ва коста намегардонад. бинандагони гиромӣ ба он хотире ки ҳайати дастаҳои аслан пурқуввати осиёӣ мисли қазоқистон, муғулистон, узбекистон, эрон дар ин мусобиқа албатта ки ҳузур пайдо карданд ва имкон ҳаст ки мо шумо ҷараёни ҳунарнамоии беҳтарин варзишгарони қораро дар 40-умин чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ дар пойтахти кишвари азизамон шаҳри душанбе якҷо бубинем. хуб инак ҳайати дастаи шашум барои оғози рақобатҳо тайёрӣ мебинад. тими миллии муғулистон ва баъд аз чанд лаҳза ба оғози ҳаракати онҳо ҳам таваҷҷӯҳ хоҳем кард. ҳаракати варзишгарони кишвари ироқ бошад ҳамоно давом дорад. албатта бо дар назар дошти он ки тафовут дар оғози ҳаракат байни ҳар кадоме аз дастаҳо 3 дақиқагиро ташкил мекунад. ироқиҳо пешсаф боқӣ мемонанд ва ҳатто аз эҳтимол дур нест ки ба нуқтаи ниҳоӣ яъне хатти марра ё ба истлоҳ финиш онҳо аввалин шуда ҳам бирасанд. аммо натиҷаи беҳтарин аз ҳисоби ҷамъи натиҷаи варзишгарон яъне хосатан варзишгари чаҳоруме ки ба хатти марра расида меояд ҳисобида мешавад. аз ин хотир ҳангоми муайян кардани ғолиб шумо бинандагони гиромӣ дар ин замина фикр дорам саросима нахоҳед шуд ва ҳатман то ба поёни гузориш моро ҳамроҳӣ мекунед ва мо бо қиёси натиҷаи варзишгарон ва муддати вақте ки онҳо тай карданд барои расидан ба хатти марра ба шумо ғолибонро дар рақобатҳои имрӯза муайян хоҳем кард ва якҷо баъдан маросими ҷоизаспориро ҳам тамошо мекунем. дар ҳайати дастаи мунтахаби муғулистон варзишгарони зерин ҷамъ омаданд. инҳо санбаяр ямбалямац рақами 28, рақами 29 батмунх марал эрден, рақами 31 батсихан таксбаяр ва рақами 32 эрденбад билгунҷарганг ва дар умум чӣ тавре ишора шуд ин тими шашум аст ки инак ба рақобатҳо мепардозад ва баъд аз чанд лаҳза яке аз пешсафони асосии тими миллии қазоқистон ҳам бояд ба рақобатҳо оғоз кунад. дар ҳайати тими миллии қазоқистон ҳам варзишгароне ҳастанд ки ба таври инфиродӣ натиҷаҳои бисёр хуб ба даст оварданд. барои мисол евгений гидич ки дар қаҳрамонии гузаштаи осиё тавониста буд соҳиби медали тилло шавад дар рақобатҳои инфиродӣ ва ҳам албатта боз варзишгари дигар даниил фоминих ки ӯ ҳам дастовардҳои бисёр калон дорад, қаҳрамони осиё мебошад ва баъдан худи ҳайати қазоқистон дар рақобатҳои гузашта дар ҳайати даставии миёни мардон тавониста буданд соҳиби нишонӣ тилло шаванд. аз ин хотир ҳайати бисёр пурқуввати онҳо дар ин мусобиқа боз ҳам иштирок мекунад. гӯем хато нахоҳад буд. тақрибан дигаргунӣ ҳам нест. евгений гидич дар ҳайат ҳузур дорад. дар баробари ӯ юрий натаров боз иштирокчиёни дигар ҳастанд. ҳоло барои мо шумо ба таври пурра ҳайати тими муғулистон бори дигар ёдовар шуданд коргардон ки кадом варзишгарон ин тимро дар мусобиқаи имрӯза
намояндагӣ карда истоданд. хуб, дар баробари он ду варзишгаре ки болотар ёдовар шудам, инчунин Игорь Чажан ва Евгений Фёдоров дар ҳайати тими Қазоқистон бояд ба рақобатҳо оғоз кунанд. чаҳор варзишгар аз кишвари Ироқ ки ҳайати тими миллии ин кишварро ташкил мекунанд, ҳоло рақобатҳоро давом дода истоданд. албатта масири муқаррар шуда пурра яксон ва ҳамвор нест ва одатан дар мусобиқаҳои риштаи велосипедронӣ ҳамин гуна ҳолат зиёд дида мешавад ки аз баромадан ба баландиҳои муайян, теппаҳои муайян вобастагӣ хоҳад дошт ва инам албатта аз омодагии иродаи варзишгарон ва сатҳи рақобатпазирии онҳо дарак медиҳад. хуб, нисфи масофаро тай мекунанд варзишгарони кишвари Ироқ ва онҳо ба маҳаллаи Чорбоғ инак расиданд. бинандагони гиромӣ, ва нуқтаи баргашти онҳо ҳам ҳамакнун шурӯъ шуд. яъне 12 километри масофа аллакай аз ҷониби онҳо сипарӣ гардид ва танҳо баъд аз он ки нисфи масофаро дастаи якум сипарӣ мекунад, дастаи дуюм дастаи дуюм албатта баъдан ба ин тартиб масофаҳоро тай карда омадан мегиранд. аз ин ба баъд акнун натиҷаи варзишгарон аз ҳунару маҳорат ва талоши онҳо вобастагии калон хоҳад дошт. ҳамзамон бо ин ногуфта намонад ки ҳайати дастаи охирини иштирокчӣ тими Қазоқистон ҳам рақобатҳоро давом доданаш аллакай маълум шуд ва интизори он мешавем ки бо кадом натиҷаҳо онҳо нуқтаҳои аввали муқарраршударо тай мекунанд. Şef koli kırarası. Şef uzbeşi. ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон бартар аз дидори рӯи дӯстон. ҳеҷ талхӣ нест дар дил талхтар аз фироқи дӯстони пурҳунар. воқеан ҳам имрӯз ин варзишгароне ки аз кишварҳои гуногуни осиёӣ ба сарзамини қадимиву ҳамешаҷавони мо Тоҷикистон ташриф оварданд, дар баробари иштирок дар ин мусобиқа боз барои мо ба ҳайси меҳмони ифтихорӣ ва дӯстони пурҳунаре мебошанд ки ҷиҳати муаррифӣ намудани пойтахти азизамон шаҳри Душанбе ва Тоҷикистони офтобӣ саҳми арзандаи худро мегузоранд. эй дӯст, биё баҳри тамошои Душанбе, бешубҳа ту ҳам мешавӣ шайдои Душанбе. ин шаҳр шаҳри бахт аст, ин шаҳри тоҷу тахт аст. зинро ҳамеша гӯем шукронаи Душанбе. ҳоло ки дар Тоҷикистони азиз таҷлили Наврӯзи фархундапай идома дорад, месазад ёдовар шавем ки яке аз оинҳои асосии ин ҷашни ҳамакнунҷаҳонӣ маҳз барпо кардани мусобиқоти гуногуни варзишӣ мебошад. агар тӯли солҳои қаблӣ дар арафаи ин иди бостониямон аслан варзишгарон дар намудҳои суннатии варзиши миллӣ бо ҳам рақобат мекарданд, пас имсол шаҳри Душанбе дар рӯзҳои истиқболи соли нави аҷдодиямон макони баргузории ду мусобиқаи бузурги қоравӣ, яке чемпионати осиё оид ба кураш рӯзҳои 19-20 март ва дигаре чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ ва паралимпӣ интихоб шуд, ки инам баёнгари он аст ки чӣ гуна мо ба пешрафтҳои муайяне ноил шуда истодем дар ҳамаи арсаҳои ҳаёт ва ин чизро албатта конфедератсияҳои варзишии гуногуни осиёӣ ба эътибор гирифта ба мо бовар мекунанд ва макони баргузории мусобиқаҳои гуногуни қоравиро маҳз Тоҷикистон интихоб мекунанд ки ин барои ҳам боло бардоштани обрӯву нуфузи кишвар дар сатҳи байналмилалӣ ва ҳам равнақ бахшидани ин ё он риштаҳои варзиш саҳми бағоят боризу арзандаи худро мегузорад. ҳайати дастаи Қазоқистон ки аз ҳама тими пурқувват ҳастанд, инак баъд аз нуқтаи аввали баргашт боз дар назди хиёбони дӯстӣ, майдони дӯстӣ ва баъдан тавассути хиёбони дӯстӣ, тавассути хиёбони рӯдаки масалат бинандагони гиромӣ ҳаракати худро давом медиҳанд. инҷо ҳаракати варзишгарон аз ҷумҳурии исломии Эрон акнун барои мову шумо нишон дода мешавад ки чаҳоргонаи варзишгарони ин тим таҳти рақами 4 имрӯз рақобатро оғоз карданд.
болотар аз таърихи баргузории рақобатҳои ин риштаи варзиш дар осиё ёдовар шудем ва ногуфта намонад ки аввалин маротиба чемпионати осиёи ба велосипедронӣ дар шаҳри куала-лумпури малайзия сурат гирифта буд соли 1963. ибтидо албатта дар 2 сол як маротиба мусобиқа роҳандозӣ мешуд ва баъдан дастандаркорон ба хулоса омаданд ки аз соли 1999 ин тараф ҳар сол як маротиба қаҳрамонии осиё сурат гирад. то соли 2016 рақобатҳо дар риштаи велосипедронӣ ҳам дар шоҳроҳ ва ҳам дар масири кӯтоҳ дар якҷоягӣ гузаронида мешуд ва шурӯъ аз соли 2017 онҳо дар шаҳрҳои гуногун акнун сурат мегиранд ва аз ҷумла барои мисол дар соли 2019 агар шаҳри тошканди ӯзбекистон макони баргузории чемпионати осиёи ба велосипедронӣ миёни варзишгароне бошад ки дар шоҳроҳ рақобат мекунанд, пас шаҳри ҷакартаи индонезия бошад макони баргузории рақобатҳо дар масири кӯтоҳ ё трек ба истлоҳ сурат гирифта буд. дастаи ироқ ҳамон тавре ки болотарам ишора кардем тиме ҳастанд ки аввалин шуда рақобатҳои имрӯзаро шурӯъ карданд ва инак варзишгарони ин даста ҳоло ҳаракати худро давом медиҳанд. аз байни варзишгарони кишвари индонезия яке каме аз ҳамтимони худ қафо мондааст. ин варзишгаре аст ки таҳти рақами 4 номнавис шудааст, айман каҳайдӣ ва ӯ бояд талош кунад ҳарчи барвақттар ба ҳамтимони дигараш наздик ояд. инак варзишгарони дастаи пешсаф тавассути чарх задан аз назди ширкати истеҳсоли обҳои нӯшокӣ ташнашикани сиёма тавассути роҳе ки албатта онҳоро ба гардиши донишгоҳи аграрии тоҷикистон мебарорад ҳаракати худро давом дода истоданд. дар паҳлӯи рости онҳо ҳамон тавре ки ба шумо ҳам маълум аст боғи ботаникии тоҷикистон ҷогир аст ва албатта инҷо ҳам ҳангоми баромадан каме дучори мушкилӣ мешаванд варзишгарон ба он хотире ки хо нохоҳ каме аз нигоҳи мавқеи ҷойгишавӣ ба баландӣ ҳаракат кардан ва ин масофаро тай кардан мушкилиҳои муайянеро пеш меорад барои ин варзишгарон. ҳайати дастаи эрон ҳоло дар якҷоягӣ муборизаро давом дода истодаанд. инчунин баъд аз онҳо дастаҳои ӯзбекистон ва муғулистон ҳам пай дар ҳам рақобатҳоро давом медиҳанд. аз ибтидо бинандагони гиромӣ тибқи нақша мебоист тӯли масофаи муқарраршуда дар рақобатҳои даставӣ 42 километрро ташкил кунад ва баъдан онро ихтисор карданд то ба 24 километр. яъне дар назар дорам як даври пурраи рақобати варзишгаронро. ҳамчунин миёни бонувон ҳам дар ҳамин масофа рақобатҳо бояд сурат гирад ва одатан чемпионатҳои ҷаҳон ва қитъавӣ дар ин риштаи варзиш дар масофаҳои аз 20 то 40 километр сурат мегиранд. дар ҳайати ҳар кадоме аз дастаҳо чӣ тавре болотар ишора кардам аз 4 то 6 варзишгар метавонанд дар рақобатҳо иштирок кунанд. ҳайати дастаи ироқ барои мову шумо ҳоло нишон дода мешавад ва инҷо танҳо 3 варзишгар ҳоло
рақобатро давом дода истоданд. Ногуфта намонад ки ҳар кадоме аз варзишгароне ки дар ҳайати даста ҳастанд нақши муайяни худро доранд. Онҳое ҳастанд ба ислоҳ грегерҳо ном доранд, варзишгароне ки ҳар як 15 дақиқа ҷойро бо ҳамдигар иваз мекунанд ва онҳо аслан варзишгари пешсафи худро дар байн нигоҳ медоранду дар рақобатҳои даставӣ барои мисол вақте мо дар мусобиқаҳои машҳури ҷиро ди Италия Vuelta ҳамчунин рақобатҳои бисёр машҳури Тур де Франс вақте мебинем, бисёр рақобатҳои диданӣ ва ҷолибро пешниҳод мекунанд варзишгарон ва дастаҳо муборизаи бисёр ҷиддӣ мебаранд баҳри аввалин шуда ба хати марра расидан. Инҷо кӯмаки якдигар албатта бисёр муҳим аст. боз аз оне ки шоҳроҳ чӣ гуна аст вобастагӣ дорад ки кадоме аз варзишгарон аввалин шуда ба хати марра мерасад. Ба он хотире ки ҳастанд варзишгароне ки дар ҳаракат дар масирҳои гӯем нисбатан баландкӯҳ мутобиқ ҳастанд ва ҳастанд варзишгароне ки метавонанд дар ҳамвориҳо суръатафзоии баланде намоянду аз дигар ҳамдастаҳои худ беҳтару хубтар ҳаракат кунанд. боз баъзе аз дастаҳои дигар кӯшиш мекунанд пешсафи худро дар марказ нигоҳ доранд. зимни ҳаракат аз вазиши боду борон онҳо ба қадри зарурӣ ҳифз мекунанд ӯро, то ин ки ӯ қувваи камтар сарф кунад барои тай кардани масофа ва танҳо дар нуқтаи расидан ба хати марра роҳро барои ӯ ҳамвор мекунанд ва иҷозат медиҳанд ки ӯ аз миёни варзишгарони дигар ҳаракат карда аввалин шуда ба хати марра расад. ва дар баробари ин бояд бигӯям ки дастаҳо аз нигоҳи тактикӣ бисёр муборизаҳои ҷиддӣ мебаранд баҳри он ки кадоме аз онҳо аввалин шуда ба хати марра бирасанд, чун онҷо кӯшишҳои ба ислоҳ халал расондан ба дастаҳои ҳариф ҳам баъзе вақт дида мешавад. инҷо ҳамон ҳолате ки болотар ишора кардем, яъне баъд аз 15 дақиқаи ҳаракат яке аз варзишгароне ки пешсаф буд ҷоро ба нафари дигар медиҳад ва ба ин тартиб ӯ мераваду ба гӯем қафо ҷо мегирад ва аз паси ин варзишгарон ҳаракатро давом хоҳад дод. ин ҳам тактикаи маъмулии ҳаракати ин варзишгарон аст ки вобаста ба ҳар кадоме аз масофаҳои муқарраршуда ва ҳамчунин тай кардани як миқдор роҳи муайян гардида онҳо ҷойҳои худро иваз мекунанд. хуб, ҳоло ба пуррагӣ мо ҳаракати он варзишгаронеро акнун интизор мешавем ки бояд имкони гӯем пешсафиро дар дасти худ нигоҳ медоранд. дастаи Ироқ ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст аввалин шуда рақобатҳои имрӯзаро шурӯъ кард ва инак онҳо ба нуқтаи ниҳоӣ ҳам хело наздик омада истодаанд. то расидан ба хати марра чандон вақти зиёде боқӣ намондааст. инак тавассути фурӯшгоҳи марказии Тоҷикистон онҳо гузашта ба назди муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ ва майдони Дӯстӣ пойтахт наздик меоянд. натиҷаи дастаи аввал албатта муҳим хоҳад буд ва тавассути он мо имкон пайдо мекунем то натиҷаи дастаҳои дигарро қиёс намуда натиҷаи аз ҳама беҳтаринро барои шумо баъдан дар ниҳояти кор албатта муайян созем. хуб, чӣ тавре болотар ишора кардам, бинандагони гиромӣ, инак ба нуқтаи аввал омада расиданд варзишгарон аз кишвари Ироқ. ва аз паси онҳо иштирокчиёни дигар ки тибқи намон феҳристи ибтидоӣ аз кишвари Ҳиндустон ҳастанд, рақобатҳоро давом медиҳанд.
дар ҳайати ҳиндустон ҷон неван, арвин панвар, манҷид кумар ва манҷид синх номнавис шуданд. ва инак чӣ тавре мебинем ҳоло иштирокчиён аз кишвари ҳиндустон ҳам даври аввалро ба охир мерасонанд. дастае ки охирин шуда ба рақобатҳои имрӯза пардохта буд, тими қазуқистон инак нисфи масофаро тай кард, ҳатто бештар аз онро, ва баъд аз он ки тавассути маҳаллаи Чорбоғ онҳо боз баргаштанд, ҳоро ҳаракати худро давом дода истоданд сӯи хатти ниҳоии марраи мусобиқаи имрӯза. иштирокчии охирин аз ҳайати ҳиндустон инак ҳоло ба хатти марра мерасад. дар баробари онҳо албатта бинандагони гиромӣ боз дастаҳои ҳиндустон ва эрон, сипас узбекистон, муғулистон ва қазуқистон бояд ба ҳамон тартибе ки рақобатҳоро оғоз карданд масофаи муқарраршударо мебояд тай кунанд. инчо чӣ тавре гуфтам, аз ҳунар ва маҳорати иштирокчиён вобастагӣ хоҳад дошт. албатта дар ин риштаи варзиш тибқи нишондиҳандаҳои омурие ки рӯи даст аст, як варзишгар метавонад то 58 километр дар як соат суръатафзоӣ кунад. баъзе вақт албатта яъне суръати миёнаи умумии ӯ дар як масири муқарраршуда метавонад то ҳамин дараҷа баланд ҳам бошад. вале ҳамзамон бо ин албатта ин чиз аз ҳамон шебу фарозҳои масири муқарраршуда, яъне баландию пастиҳои муқарраршуда вобастагӣ хоҳад дошт. табиист ки ба баландии онҳо оҳистатар ва дертар мебароянд ва вақти зиёд ҳам сарф мекунанд ва ҳангоми рӯ ба нишеб ҳаракат кардан бошад, суръати онҳо ба ғоят баланд хоҳад буд. дар якҷоягӣ ҳайати тими эрон ҳоло ҳаракатро давом дода истодаанд. 3 нафари онҳоро мебинем. ногуфта намонад ки технологияи омода кардани велосипедҳо ҳам албатта хело сайқал ёфтааст. ин шабу рӯз дар тамоми кишварҳои дунё варзиши ҳар кадоме аз ин велосипедҳои варзишие ки муқаррар шудааст метавонад бениҳоят гарон ҳам бошад ва федератсияи ҷаҳонии ин риштаи варзиш тасмим гирифт ба хотири оне ки шонси дастаҳоро гӯем дар умум баробар кунад, ба хотири гӯем пойдор нигоҳ доштани анамон принсипҳои варзишӣ. баъзе аз навгониҳое ки бо албатта ҷалби олимону донишмандони зиёд ва сафарбар кардани гурӯҳи бузурги техникиву технологӣ рӯи даст меоянд маҳдуд кунад. аз ин хотирам таи солҳои охир дида истодаем ки баъзе баробарӣ дар ин замина дида мешавад. аммо агар шумо ба технологияи омода кардани ҳар кадоме аз ҷузъҳои анами велосипед таваҷҷӯҳ кунед, пас метавонед комилан ба ҷаҳони дигаре ворид шавед ки ҳатто арзиши баъзе аз ҳамин велосипедҳо метавонад то $1 миллион ҳам рафта расад ки ҳатто бо чунин велосипед дар бозиҳои олимпӣ иштирок карда буд як нафар аз варзишгарон дар соли 2008, аммо натиҷа надод ва баъдан чӣ тавре бисёриҳо дуруст ишора карданд, на велосипед балки варзишгар дар пойгаҳо ва мусобиқаҳо иштирок мекунад. яъне натиҷа бештар аз ҳама аз худи варзишгар вобастагӣ хоҳад дошт ва федератсияи ҷаҳонии велосипедронӣ ҳам дар ин замина тасмим дорад ки кор то ҳамон дараҷа саҳлу сода бошад ки як нафаре ки дӯстдори ин риштаи варзиш аст бо велосипеди оддии худ дар мусобиқаҳо иштирок карда тавонад. аммо бо вуҷуди ин баъзе аз маҳдудиятҳо ҳаст ва табиист ки чӣ тавре болотар ишора кардем, барои
омода кардани велосипедҳо ҳам донишу гӯем корҳои зиёди таҳқиқотӣ анҷом дода мешавад ва ҳамзамон маблағҳои бузург ҳам сарф мегардад. инак дастаҳои дигар ҳам ба навбат ба хатти марра наздик омада истоданд. бинандагони гиромӣ, ба тими миллии Эрон айни замон барои мо шумо нишон дода мешавад ки ба хатти марра омада мерасанд. пештар аз онҳо дастаи индонезияро дидем мо ва боз пештар аз онҳо ҳиндустону ироқ ҳам то ба хатти марра омада расида буданд. иштирокчиёни навбатӣ ин аз тими миллии ӯзбекистон ҳастанд. муродҷон холмуродов, раҳимбоев қудрат, алексей фомовский ва дмитрий бачаров. маъсалан ҳамин чаҳоргона имрӯз рақобатҳоро оғоз карда буданд дар ҳайати аввалияи тими ӯзбекистон. се километри дигар маҳз аз ҳамин гардиш то ба хатти марра боқӣ мемонад барои варзишгароне ки ҳоло ҳаракат карда истоданд. ин варзишгарон аз кишвари муғулистон ҳастанд. сиянбаяр, ямбил ямац, батмунх марал эрден, батсайхан тегшбаяр ва эрденбад билгун ҷаргал. тадриҷан бинандагони гиромӣ ҳамаи он дастаҳое ки имрӯз рақобатҳоро оғоз карда буданд ба хатти марра наздик шуда истоданд. албатта тафовуте ки дар лаҳзаи оғози ҳаракати онҳо буд ҳатман ба эътибор гирифта мешавад ва вақти беҳтарине ки дастаҳо барои тай кардани ин масофа дар умум сарф мекунанд ба эътибор гирифта мешавад. барои мо шумо боз ҳам намои умумии шаҳри зебову дилорои душанбе, хосатан хиёбони марказӣ, он бори дигар нишон дода мешавад ки инҷо макони асосии баргузории рақобатҳо дар риштаи велосипедронӣ интихоб шудааст. ногуфта намонад ки рӯзҳои баъдӣ боз дар шоҳроҳ рақобатҳо дар масофаҳои нисбатан тӯлонӣ идома хоҳад ёфт ва умедвор мешавем ки сокинони гӯшаву канори дигари кишварамон ҳам аз ҳунарнамоии варзишгарони беҳтарини осиёӣ бархурдор мешаванд. ҳам дар пахши мустақими ин мусобиқа тавассути шабакаҳои телевизионии мо ва ҳам замон бо ин албатта тавассути гӯем ташриф овардан ба он нуқтаҳое ки иҷозат дода шудааст барои аз наздик дидан ва тарғиби варзишгарон баҳри натиҷаҳои беҳтар. хуб, ҳайати дастаи қазоқистон ҳам инак ба гардиши охирин расиданд ва ҳаракати рости худро ҷониби майдони дӯстии пойтахт давом медиҳанд. тими муғулистон акнун барои мо шумо ҳоло нишон дода мешавад ки онҳо имрӯз шашумин шуда ба рақобатҳо пардохта буданд. яке аз варзишгарони дастаи қазоқистон аст, агар хато накунам, инҷо аз ҳамтимони худ хело қафо мондааст танҳо дар гардиши маҳаллаи чорбоғ. на мазарат, ин варзишгар аз кишвари ӯзбекистон буд. ҳайати дастаи қазоқистон ба пуррагӣ албатта ҳаракатро давом дода истоданд.
бо сабаби он ки рангҳои кӯлоҳи варзишии онҳо якхела буд каме дар лаҳзаи қаблӣ чӣ тавре мо дидем дар як нигоҳ натавонистем муайян кунем ки ин варзишгар аз ӯзбекистон аст ё аз қазоқистон. Ба ҳар ҳол имкони бозам аз наздик дидани ҳаракати ин варзишгарон баъдан барои мо шумо муяссар хоҳад шуд. инак дастаи навбатӣ ҳам ба хати марра наздик мешавад ва чӣ тавре болотар ишора кардем ҳайати тими муғулистон ки имрӯз шашумин шуда ба рақобатҳо пардохта буданд ҳоло ба хати марра омада расиданд. ва ногуфта намонад ки аз он варзишгароне ки дар гурӯҳ номнавис мешаванд дар ҳайати даста агар 6 нафар иштирок кунанд натиҷаи варзишгари чорум ки ба хати марра омада мерасад ҳамчун натиҷаи ниҳоӣ барои ин даста ба эътибор гирифта мешавад ва агар 4 нафар иштирок кунанд пас натиҷаи варзишгари сеюм ба эътибор гирифта мешавад. яъне дар аксари дастаҳо чӣ тавре шумо ҳам агар мушоҳида кардед бинандагони гиромӣ яке аз варзишгарон бо сабабҳои гуногун аз идомаи рақобатҳо дар масир аз ҳайати дастаи худ дур монд ё ин ки канор гирифт ва иштирокчиёни дигар бошад рақобатҳоро давом доданд. ҳайати тими қазоқистон ки қаҳрамони феълии мусобиқа ҳам ҳастанд инак ҳоло ба хати марра наздик шуда истодаанд. даста бисёр пурқувват аст аз ҳисоби ҷалби варзишгарони ботаҷриба ва тӯли солиёни зиёд тими остонаи қазоқистон яке аз иштирокчиёни беҳтарин дар мусобиқаҳои байналмилалӣ риштаи велосипедронӣ ба ҳисоб мерафт. хотиратон бошад ҳатто онҳо дар ҷиро ди италия ҳамчунин вуэлтаи испания ва тур де франс ба таври олӣ ҳунарнамоӣ мекарданд. ҳайати даста аз ҳисоби варзишгарони номии кишварҳои пешрафтаи дунё мукаммал шуда буд ва дар баробари онҳо боз варзишгарони маҳаллӣ ҳам иштирок мекарданд. умуман риштаи велосипедронӣ дар кишвари қазоқистон хело ҳам рушд кардааст ва дар миқёси осиё қазоқистон яке аз беҳтаринҳо ҳам ҳаст гӯем хато нахоҳад буд. дар воқеъ дар баробари ҷопон дар баробари кореяи ҷанубӣ онҳо нишондиҳандаҳои бисёр олӣ доранд. ва бубинед ҳайати пурраи онҳо бо роҳбарии евгений гидич ба хати марра расиданд. ҳамчунин ҳамдастаҳои ӯ юрий натаров, игор чажан ва евгений фёдоров инак ба хати марра мерасанд. хуб ба ин тартиб бинандагони гиромӣ 7 дастае ки имрӯз рақобатҳоро оғоз карданд ба нуқтаи ниҳоии марра омада мерасанд ва баъд аз чанд лаҳза мо шумо албатта ба таври расмӣ баҳои доварон ва нозиронро интизор хоҳем буд ки чӣ гуна варзишгарон иштироки худро дар рақобатҳои имрӯза ҷамъбаст карданд. басо рамзист ки тоҷикистони азизамон дар рӯзҳои истиқбол аз бузургтарин илмитарин ва дақиқтарин иди ниёгони азизамон яъне наврӯзи фархундапай чунин мусобиқаҳои байналмилалиро истиқбол мегирад ва инам дар баробари тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим боз тарғибу ташвиқи гӯем имкониятҳои сайёҳӣ ва рушди тоҷикистон дар назди ҷомеаи бузурги ҳам варзишгарони осиёӣ ва ҳам ҳайати дастаҳои онҳо ба ҳисоб меравад ва табиист боз барои гӯем равнақ ёфтани муносибатҳои бисёр хубу ҳасана миёни кишварҳои гуногун бо тоҷикистони азиз заминаи муайяну бисёр хуберо фароҳам ҳам меорад. дар маркази майдони дӯстии пойтахт бинандагони гиромӣ ҳамон тавре ки шумо медонед муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ ҷой гирифтааст ва он ба муносибати таҷлили 1100-солагии ҷашни давлати сомониён аввалин давлати мутамаркази тоҷикон
бо номи муҷтамаи ёдгории оштии миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон ва муҷассамаи амири аввалини давлати тоҷикон, яъне давлати Сомониён Исмоили Сомонӣ сохта шуд. воқеан ҳам бениҳоят диданӣ ва ҷолиб аст. яке аз майдонҳои бисёр муҳим ва гӯем маҳбуб барои сокинони кишвар ба ҳисоб меравад. аксари чорабиниҳои муҳими фарҳангӣ дар кишвар маҳз дар ин майдон ҳам сурат мегиранд ки ин як нуқтаи бисёр муҳими ба ҳамоии тамоми сокинони кишвар аз гӯшаву канори тоҷикистони азиз мебошад. чун болотар сухан аз наврӯз рафт, бояд ёдовар шавем ки наврӯз илмитарин, дақиқтарин ва мардумитарин ҷашни мардумони мост ки аз замони пайдоиш то кунун дар қолаби ҳеҷ идеологияе аз ҷумла ғояҳои диниву сиёсӣ нагунҷид. наврӯз воқеан ҷашни навшавии ҳаёти табиӣ аз рӯи гардиши нуҷумӣ аст ва баёнгари он аст ки ниёгони мо аз оғози таърих мардумони мутамаддин ва илмдоре буданд ки илмитарин ҷашни дунёро асос гузоштанд. шабакаи телевизионии варзиш ҳамаи шумо мардуми шарифи кишвар, тамошобинону ҳаводорони худро дар сартосари олам бо ин ҷашни бузурги миллӣ табрик мегӯяд ва чун фалсафаи наврӯз навшавии зиндагиву кору рӯзгор ва фикру мафкураву дидгоҳҳоро бароятон орзу менамояд. салом, ман духтури диетолог Нилӯ Калонова мебошам. ҳамчун мутахассиси соҳаи диетологӣ бо боварӣ гуфта метавонам ки гӯшти босифат барои саломатӣ
grande bucchiata! A Villarreal, occasione anche oggi, però in Champions exactly the way that Bez njih ne bi sigurno
تجربه میگردد
бинандагони азизу арҷманд, ҳамон ки болотар шумо шоҳид шудед, рақобатҳои имрӯза дар бахши даставӣ хотима ёфт дар велосипедронӣ дар шоҳроҳ ва чӣ тавре акнун маълум мешавад 7 дастае ки дар рақобатҳо иштирок карданд, миёни онҳо натиҷаи аз ҳама беҳтаринро тими миллии Қазоқистон нишон дод ва вақти барои ба хати марра расида сарф кардаи онҳо 26 дақиқаву 48 сонияву аз 1933 то сонияро ташкил кард ва онҳо бо суръати миёнаи 53.7 километр дар 1 соат ҳаракат карданд ва тавонистанд бори дигар унвони қаҳрамонии Осиёро дар мусобиқаи велосипедронӣ дар шоҳроҳ ба даст оранд. Ва натиҷаи дуюм ҳамон тавре ки маълум мешавад аз ҷониби варзишгарони кишвари Муғулистон ба қайд гирифта шуд. Онҳо аз пешсаф 1 дақиқаву 5 сонияву аз 1377 то сония қафо монданд ва натиҷаи сеюмро чӣ тавре мебинем, варзишгарони ҷумҳурии исломии Эрон ба қайд мегиранд ва онҳо имрӯз соҳиби нишони биринҷӣ хоҳанд шуд бо нишон додани 28 дақиқаву 46 сонияву 576 то сония ва дар баробари ин дастаҳои дигар Узбекистон, Индонезия, Ҳиндустон ва Ироқ ҳам ба қати марра расиданд. Аз ҳамон натиҷаи пастаринро чӣ тавре мебинем, Ироқ нишон додааст ва фарқ байни Эрону Узбекистон ки зинаҳои сеюму чорумро ишғол карданд чандон бузург нест. Танҳо 16 сония қафо монданд, тақрибан 16 сония албатта қафо монданд варзишгарони узбек аз ҳамтоёни эронии худ ва ба ин тартиб онҳо натавонистанд ки имрӯз дар қатори ҷоизадорон ворид шаванд. ҳайати Қазоқистон бошад, ҳамон тавре ки барои мову шумо маълум аст, мисли мусобиқаҳои қаблӣ дар қора тавонистанд дар ин ришта муваффақ шаванд. баргузор гарда шудааст, шурӯъ мегардад. Ladies and gentlemen, this is award ceremony of men's team race on the 24 kilometers distance. акнун бинандагони гиромӣ мову шуморо маросими ҷоизаспорӣ интизор аст, on cycling, which is held in the Republic of Tajikistan. And now, let me introduce the team which took the third place with the record of 28 minutes, 46.576 seconds. The national team of the Islamic Republic of Iran. ҳозирини гиромӣ, дастае ки зинаи сеюмро ишғол кардааст бо нишондоди 28 дақиқа 46 аз 576 то сония ба саҳна даъват мегарданд. марҳабо. бале, ҳамон тавре ки ровӣ барои мову шумо ҳамкорамон меҳровари кишвар албатта ишора карда истодааст, ҳайати тими Эрон имрӯз тавонистанд бо нишондоди беҳтарини рекордӣ барои худ дар мусобиқаҳои қаблӣ ба хати марра бирасанд. 31 то сония дастаи мунтахаби мардонаи Муғулистон ишғоли зинаи дуюм карданд. марҳабо, пешвоз бегирем. The second place and silver medalist, the national men's team of the Mongolia. Please welcome. And the first place, the national team of Kazakhstan. Please welcome their gold medalists. дастаи мунтахаби мардонаи Қазоқистон бо нишондоди 26 дақиқа 48 сония ва 93 то сония ишғоли зинаи аввал карданд. марҳабо. خب با این ترتیب بینندگان گرامی دسته‌هایی که امروز اشتراکی بسیار خوب و موفقانه داشتند بار دیگر برای ما و شما معرفی میشوند. تیم ملی ایران داره گفتم صاحب نشانی برنجی شدند و همزمان صاحب نشانی نقره تیم ملی مغولستان گردید و قزاقستان باشد جای اول رو اشغال کرد. شهر دوشنبه محترم سعیدزاده تاج‌الدین پرزیدنتی فدراسیای ولاسیپدرونی جمهوری تاجیکستان محترم озодхон давлатшоев و نایب رئیس شهر دوشنبه محترم آدینه‌زاده.
We welcome our guests, the chief, the cabinet of the mayor of Dushanbe City, Mr. Saidzoda Tojidin, the president of the National Cycling Federation, Mr. Ozodkhon Davlatshoyev, and the deputy of the mayor of the Dushanbe City, Mr. Odinazoda. And awards first, men's team of the Iran, which took the third place, and they are bronze medalists. Please welcome. ما استقبال میگیریم دسته منتخب مردانه ایران رو که برنده مدال های برنجی مسابقه گردیدن. مرحبا. Мирсамид Пурсайёдӣ, Беҳном Ориён, Муҳаммад Исмоил ва Муҳаммад Ганҷханлу чаҳор варзишгаре ки шомили тими миллии Эрон буданд дар рақобатҳои имрӯза ҳунарнамоӣ воқеан амарзанда нишон доданд ва бо нишон додани беҳтарин натиҷа дар таърихи варзиши кишвари Эрон тавонистанд соҳиби нишони биринҷӣ шаванд ки барояшон албатта ҳумоёну хуҷастабод. And now, the second place, the national men's team of Mongolia, silver medalists. Please welcome. استقبال میگیریم دسته مردانه مغولستان که زینه دوم را اشغال کرده است. مرحبا. Санбаяр Ямбалятимс, Марал Эрден Батмунх, Батсихан Такзебаяр ва Эрденбат Билгунҷаргал чаҳор варзишгаре буданд ки имрӯз муғулистонро дар рақобатҳои риштаи велосипедронии даставӣ дар шоҳроҳ намояндагӣ карданд ва тавонистанд соҳиби нишони нуқра шаванд ки барояшон албатта мубораку хуҷастабод. фурсате фаро расидааст ки мо медалҳои тиллоро тақдим кунем. дастаи мунтахаби мардонаи қазоқистон барандаи медалҳои тилло дар пойгаи мардон ба масофаи 24 километр. And the gold medalist, the national team of the Kazakhstan, please welcome. Евгений Гидич, Юрий Натаров, Игорь Чажан ва Евгений Фёдоров шомили аъзои мунтахаби Қазоқистон ҳастанд. акнун ба шарафи дастаи пирӯз тими миллии Қазоқистон суруди миллии ин кишвар ҳам садо медиҳад. And the gifts and t-shirt will be presented by the Secretary General of the Asian Cycling Confederation, Mr. Onkar Singh. Please welcome. پیراهن‌های قهرمانی را کاتب گنرالی کنفدراسیون ولاسیپدرونی آسیا محترم انکار سینگ تقدیم میکند. و اینچنین با همه جایزه‌داران تحفه‌ها از جانب کمیته تدارکات تقدیم کرده می شود که آن را
موینی رئیس شهر دوشنبه محترم و دینازاده تقدیم میکنند. مرحبا. And the gifts by the executive committee of the tournament will be presented to all medalists. تشکر زیاد با محترم اودینازاده دلشاد برای تقدیم تحفه ها. Ladies and gentlemen, now please stand for the national anthem of the Republic of Kazakhstan. حاضرین گرامی، سرود ملی جمهوری قزاقستان صدا می‌دهد. بینندگان عزیز و ارجمند، از نزد اکران‌های تلویزیون خود دور نشوید. بعد از چند لحظه موبوس هم گزارش مستقیم خود را از جریان 40مین چمپیونات آسیا با ولاسپدرونی در شهر ادامه میدیم و نگفته نماند که بخش اول رقابت‌ها در روز یکم الکای خاتمه یافت و در جریان رقابت‌های دستوی میان مردان تیم ملی قزاقستان قهرمان شد. جای دوم را مغولستان اشغال کرد و صاحب نشان برنجی دسته ایران شد. بعد از چند لحظه رقابت‌ها میان بانوان ادامه می‌یابد. از جایدادان رو خواهش میکنیم که برای عکس خاطرمی در صحنه جمع آیند.
хуршед мекашад сар аз шонаи душанбе, нуру зиё бирезад бар хонаи душанбе. шаҳрез пурфасона, ин боғ шаҳри зебо, дилро барад ҳамеша афсонаи душанбе. бори дигар ба якояки шумо дуруду самимияти худро нисор медорем, бинандагони азизу арҷманд, ва мо бозам дар пахши мустақим гузориши худро аз ҷараёни чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ ки имсол шаҳри зебои душанбе, пойтахти азизи кишварамон, макони баргузории он интихоб шудааст, давом медиҳем. чанд лаҳза пештар аз ин рақобатҳои даставӣ миёни мардон хотима ёфт ва инак навбат акнун ба бонувон мерасад. масофаи муқарраршуда ҳамон боз 24 километр аст, вале дастаҳои иштирокчӣ ба фарқ аз мардон инҷо теъдодашон боз ҳам камтар, танҳо 4 даста бо ҳам ба рақобатҳо мепардозанд. аммо ногуфта намонад ки миёни ин дастаҳо ҳастанд тимҳое ки бисёр натиҷаҳои хуб ва таҷрибаи ғанӣ доранд. аз ин хотир интизор меравад ки рақобати онҳо ҳам басо ҷолибу диданӣ имрӯз сурат гирад. басо рамзӣ аст ки баргузории чунин мусобиқаи бошукӯҳи сатҳи осиёӣ дар рӯзҳои истиқбол аз наврӯзи фархондапай сурат мегирад. наврӯз илмитарин, дақиқтарин ва мардумитарин ҷашни мардумони мост ки аз замони пайдоиш то кунун албатта дар қолаби ҳеҷ идеологияе нагунҷидааст ва наврӯз воқеан ҳам ҷашни навшавии ҳаёти табиӣ аз рӯи гардиши нуҷумӣ аст ва баёнгари он аст ки ниёгони мо аз оғози таърих мардумони мутамаддин ва илмдоре буданд ки илмитарин ҷашни дунёро асос гузоштанд. шабакаи телевизионии варзиш ҳамаи шумо мардуми шарифи кишвар, тамошобинону ҳаводорони худро дар саротасари олам бо ин ҷашни бузурги миллӣ табрик мегӯяд ва чун фалсафаи наврӯз навшавии зиндагиву кору рӯзгор ва фикру мафкураву дидгоҳҳоро бароятон орзу мекунад. шаҳри душанбеи нозанин ҳамон тавре ки тибқи маъхазҳои таърихӣ бармеояд, таърихи бисёр кӯҳан дорад, аммо дар сарчашмаҳои таърихӣ танҳо дар асри 17 бори аввал ба таври катбӣ албатта аз он ёдовар шуданд ва инак тӯли як асри охир он макони марказӣ, яъне пойтахти тоҷикон ба ҳисоб меравад ва дар ин давра мо шоҳиди рушди бениҳоят босуръати ин шаҳри азизамон шудем ки ҳамакнун дар қатори яке аз шаҳрҳои зебову сулҳпарвар ва беҳтарини осиёӣ ҷойгоҳи хосаи худро касб кардааст. баъд аз чанд лаҳза бонувон ҳам ба рақобатҳо мепардозанд ва ногуфта намонад ки дар миёни 4 дастае ки имрӯз дар рақобатҳо иштирок хоҳанд кард, дастаҳои ботаҷриба мисли Эрон, Ветнам, ӯзбекистон ва қазоқистон ҳузур доранд ки ҳар кадоме албатта дар ҳайати 4 нафар аз варзишгарон имрӯз дар рақобатҳо иштирок мекунанд. пойтахт воқеан гаҳвораи камолот ва инкишофу пешрафти миллат буда, ягон давлати соҳибтамаддун ва кишвари олам бе марказҳои тавонои илмиву фарҳангӣ вуҷуд дошта наметавонад. миллати соҳибфарҳанги тоҷик ки ҳазорҳо сол қабл аз ин дорои низоми хосаи давлату давлатдорӣ ва пойтахтҳои ободу фарҳангпарвар буд, бо оини деринаи шаҳрсозиву шаҳрдорӣ
инчунин бунёди марказҳои бузурги илмию фарҳангӣ шӯҳрати оламгир ёфтааст. силсилаи давлату давлатдории тоҷикон ва пойтахтҳои қадимаи он таърихи беш аз 5000 сола дорад, вале онҳоро зикр накарда танҳо ёдовар мешавем, ки миллати мо аз қазои таърих дар чоряки аввали асри 20 давраи пур аз тазод ва муборизаҳои пурфоҷиаро барои ҳастию нестӣ паси сар намуда, зинаҳои нави ташаккули давлат ва роҳи сахту сангини расидан ба истиқлолияти миллиро гузашта, Душанберо пойтахти нави худ интихоб кард. шаҳри Душанбе чеҳраи ҷавони кӯҳанбунёд, шаҳрест ки шоҳиди бисёр воқеаҳои таърихӣ ва падидаҳои сиёсиву фарҳангӣ шудааст. ва имрӯз боз ҳам баргузории яке аз мусобиқаҳои сатҳи баланди осиёӣ шаҳодати он аз он шаҳодат медиҳад, ки Душанбе чӣ гуна дар тӯли солҳои охир рушд карда ва макони баргузории мусобиқаҳои бошукӯҳ ҳам табдил ёфтааст. инак масири ҳаракати варзишгарон барои мову шумо аз ибтидо боз ҳам нишон дода мешавад. ҳаракати онҳо аз назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ оғоз мегардад ва мераванд ба самти меҳмонхонаи Серена. аз он гардише ки ҳаст баъдан тавассути хиёбони асосӣ ва марказии хиёбони Рудаки ҳаракатро давом медиҳанд то ба наздикии боғи Аҳмади Дониш ва баъдан тавассути ҳамин шоҳроҳ ҳаракати варзишгарон то ба маҳаллаи Чорбоғ давом меёбад. инҷо аллакай нисфи масофаро варзишгарон тай мекунанд ва баъд аз гардиш тавассути маҳаллаи Чорбоғ онҳо боз ҳаракати худро давом хоҳанд дод то ба назди қасри теннис ва маҷмӯаи обии варзишӣ, ки яке аз беҳтарин иншоотҳои варзишӣ на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар миқёси Осиёву ҷаҳон ҳам аллакай эътироф шуд ва чандин мусобиқаҳои бошукӯҳии байналмилалӣ дар толорҳои бошукӯҳи он сурат гирифт. ва баъдан тавассути гардиши донишгоҳи аграрӣ боз ҳам ба хиёбони Рудакӣ бармегарданд варзишгарон ва ҳаракати худро ҷониби майдони Дӯстӣ ва муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ давом медиҳанд ва онҷо боз ҳам ба нуқтаи ниҳоӣ хоҳанд расид ин варзишгарон. хуб инак дастаҳое ки ҳоло ба рақобатҳо мепардозанд барои мову шумо дигар бора муаррифӣ мешаванд ва бояд бигӯям, ки аввалин шуда дастаи бонувони Эрон ба рақобатҳо мепардозанд дар ҳайати 4 нафар, миёни онҳо Сумайя Яздонӣ, ҳамчунин Райҳон Дориён Хатунӣ, Мандана Маншадӣ ва Соҷида Сиёҳиён дар ҳайати 4 нафар ба рақобатҳо мепардозанд. ногуфта намонад, ки миёни бонувон таърихи баргузории рақобатҳо дар чемпионати Осиё чандон тӯлонӣ нест ва агар баргардем ба мусобиқаи охирине, ки дар Осиё сурат гирифт моҳи апрели соли 2019 дар шаҳри Тошканди Ӯзбекистон, дар он мусобиқа миёни бонувон дастаи Кореяи Ҷанубӣ ҷои аввалро ишғол карда буд, Қазоқистон натиҷаи дуюмро ба қайд гирифт ва тими Ҳонг-Конг бошад натиҷаи сеюмро сабт кард барои худ ва соҳиби нишони биринҷӣ шуд. инак рақобатҳо шурӯъ мешаванд ва ногуфта намонад, ки танҳо бори дуюм аст бонувон дар ин ришта бо ҳам рақобат карда истодаанд. яъне дар солҳои қаблии баргузории чемпионатҳои Осиё дар ин ришта бонувон бо ҳам ҳеҷ гоҳ сабқат накардаанд ва танҳо бори дуюм аст, ки чӣ тавре мебинем бо ҳам барои муайян кардани беҳтарин даста мубориза мебаранд ин бонувон. дар баробари тими Эрон дар рақобатҳои имрӯза ҳамчунин се дастаи дигар иштирок доранд.
این ورزشکاران کشور ویتنام هستند که حالا تیاری می‌بینند برای آغاز رقابت امروزه و همچنین ازبکستان و قزاقستان در رقابت‌ها البته اشتراک کردنشان در نقشه است و آنها هم آماده هستند برای آغاز رقابت خود. نگفته نماند که فرق بین هر کدام از دسته‌هایی که با رقابت می‌پردازند 3 دقیقه را تشکیل می‌کند، یعنی 3 دقیقه بعد از آغاز اشتراک ورزشکاران کشور ایران نماینده‌های کشور ویتنام با رقابت‌ها می‌پردازند. هیئت ویتنام با طور ذیل است که 4 ورزشکار جلب شده اینها هستند: تی ست نگوین رقم 22، رقم 23 نگوین تی، رقم 24 نگوین تیو مای و رقم 25 بوی تی کوین به حساب می روند. به این ترتیب هیئت 4 گانه ویتنام البته بعد از چند لحظه اشتراک خود را در رقابت‌های امروزه آغاز می‌بخشد. اینک دسته اول مسافه 1.3 کیلومتر را طی کرده ایستاده است. چطور می‌بینید حالا ورزشکاران ایرانی نه چندان سرعتی بلند را کسب کردند، تنها حرکت کرده ایستادند یک نوع مطابق شوی رو سپری کنند و بعد از آن حتما هر کدام از آنها با در نظر داشته همون تاکتیک انتخاب کرده که سرمربی چی دستور سپارش داده است و همچنین پیش‌صف دسته یا به اصطلاح کاپیتان چگونه راه و روش را انتخاب میکند، تمام این مسافه مقرر شده را میباید طی کنند. در این بین اشتراکچیان از کشور ویتنام برای آغاز رقابت تیاری میبینند. چند ثانیه دیگر وقت باقی مانده است تا آغاز هنرنمایی آنها. اینک رسما اجازه داده شد و بانوان ویتنامی که 3 نفر آنها نسب نگوین دارند و این نسب اصلا بسیار رایج هم هست در کشور ویتنام. تو اگر به رشته‌های دیگری ورزش توجه داشته باشد بینندگان گرامی، پس ورزشکاران زیادی ویتنامی رو میتوانید با همین نسب شما البته پیدا کنید. بعد از آنها اشتراکچیان نوبتی که از کشور ازبکستان هستند برای آغاز رقابت تیاری می‌بینند. هیئت این تیم هم طی سال‌های اخیر خیلی مکمل شد. در چمپیونات گذشته آسیا هرچند ازبکستان میزبان بود اما دسته نتوانست نتیجه ضروری را به دست آورد، ولی حالا چطور می‌بینیم با در نظر داشته کسب تجربه که در مسابقه اخیر داشتند، آنها هم امکان دارند که هنرنمایی ارزنده خود را پیشنهاد کنند برای ما و شما. دسته اول که رقابت‌ها را آغاز کرده بود تیم ایران، اینک حرکت خود را دوام می‌دهد و بیش از 12.6 کیلومتر مسافه که از جانب آنها طی کرده شد. هیئت دسته ازبکستان به طور ذیل است: مارگاریتا میسیورینا رقم 20، رقم 44 یانینا کیوسکووا، همچنین آنا کولیکووا رقم 45 و شاهنازا عبداللویوا رقم 46 در هیئت این تیم اشتراکچیان سبقت‌های امروزه به حساب می‌روند. خب هیئت دسته ویتنام هم 1.3 کیلومتر مسافه را الکی سپری کرد و باز نقطه برگشتی آنها اینجا با شاهراه اساسی و با جاده اساسی صورت میگیرد و آنها از پس ورزشکاران جمهوری اسلامی ایران رقابت‌ها را باید دوام دهند. 3.4 کیلومتر مسافه اینک چطور به ما اشاره شده است طی می شود از جانب ورزشکاران و این نزدیکی چایخانه راحت است که اکنون آن را عبور کردند نماینده های ایران.
боз нуқтаи дигаре ба ҳисобгирӣ назди боғи аҳмади дониш аст ки онҷо аллакай масофа 54 километрро ташкил хоҳад дод ва баъдан боз назди донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур ки масофа аллакай 64 километрро ташкил мекунад. Ба ин тартиб то ба назди боғи устод Садриддин Айнӣ масофа 9 километрро ташкил хоҳад дод ва дар Чорбоғ нисфи масофа аллакай пурра убур карда мешавад. наворҳои бисёр зебову диданӣ аз ҷараёни оғози ҳаракати варзишгарони Ӯзбекистон ҳамин ҳоло аз ҷониби ҳамкасбони мо пешниҳод мешавад. ҳайати чоргонаи онҳо рақобатро шурӯъ карданд. Воқеан ҳам чӣ тавре болотар барои шумо шарҳу тавзеҳ дода будам. муҳим аст дар рақобатҳои даставӣ ки онҳо паҳлӯ ба паҳлӯи якдигар ҳаракат кунанд. инҷо ҳам албатта аз тактика интихоб мекардаи сиёди мураббиён ва худи ҳаракати варзишгарон бисёр чиз вобастагӣ хоҳад дошт. аммо аз ин 4 нафар 3 нафар ҳадақал бояд ба хати марра омада расанд ва натиҷаи сеюмин варзишгаре ки ба хати марра омада мерасад, яъне натиҷаи варзишгари якум ё дуюми даста не, балки маҳз натиҷаи сеюми варзишгари даста ба эътибор гирифта мешавад, ба он хотире ки маҳз он муайян хоҳад кард ки натиҷаи ниҳоии сарфкардаи варзишгарон барои расидан ба хати марра чӣ гуна буд. خب اشتراک ورزشکاران کشور ازبکستان هم اینک به نظر میرسد و آنها با گردش مهمانخانه سرنا هم نزدیک شده ایستادند. بعد از آن باز به سمت محله چورباغ توسط خیابان مرکزی حرکت آنها دوام می‌یابد. عادتا ما البته خیابان مرکزی میگیم ولی رسما خیابان ابو عبدالله رودکی است که در واقع خیابانی است اما مهم و مرکزی هم است و بهودم این حرفها البته به زبان آورده نمیشند. خب اشتراکچیان آخرین دسته چهارم از کشور قزاقستان هستند و 4 نفر ورزشکاری که در حیات این تیم باید رقابت رو آغاز کنند. ریната Султонова рақами 11, рақами 12 Муҳаббат Умидҷанова, рақами 13 Фаина Потапова ва рақами 14 Анжела Соловьёва ҳастанд ки дар ҳайати тими Қазоқистон бояд ба рақобатҳо пардозанд. ҳаракати варзишгарони дастаи Ӯзбекистон барои мо шумо бори дигар нишон дода мешавад ки онҳо ҳам инак барои убур кардани тақрибан нисфи масофа аллакай ба ҷоддаи асосӣ ё шоҳроҳи асосӣ қадам гузоштанд. интизори оғози ҳаракати варзишгарони Қазоқистон мешавем. чӣ тавре болотар дар рақобатҳои мардон ман ишора кардам, ин тим бисёр пурқувват аст ва дар чемпионати гузаштаи Осиё ҳайати дастаи Қазоқистон тавониста буд соҳиби нишони нуқра шавад ва онҳо танҳо аз Кореяи ҷанубӣ қафо монданд. дастаи Ҳонконг бошад натиҷаи сеюмро ба қайд гирифт. инак чаҳоргонаи варзишгарон аз кишвари Қазоқистон ба рақобатҳо пардохтанд. рината Султонова, Муҳаббат Умидҷонова, Фаина Потапова ва Анжела Соловьёва. масалан ин 4 бону Қазоқистонро имрӯз дар рақобатҳои даставӣ намояндагӣ мекунанд. خب اکنون تدریجا بینندگان گرامی ما با قسم‌های دیگری حرکتی ورزشکاران در شهرها توجه خواهیم کرد که چگونه مسافه ها عبور شده ایستادند و چگونه حرکت کرده ایستادند در عموم دسته‌های اشتراکچی رقابت‌های امروزه. дастае ки аввалинш дар рақобатҳоро оғоз кард дастаи ҷумҳурии исломии Эрон инак 64 километри масофаро убур мекунад ва онҳо аз назди донишгоҳи аграрии Тоҷикистон гузашта ҳаракати худро ҷониби маҳаллаи Чорбоғ ҳамоно давом дода истоданд. нуқтаҳои дигаре ки албатта муайян шудааст, ин яке назди боғи устод Айнӣ аст ки онҷо аллакай 9 километри масофа аз ҷониби варзишгарон убур мешавад ва баъдан
нисфи масофа маҳз дар маҳаллаи чорбоғ сипарӣ мегардад аз ҷониби варзишгарон. ба ин тартиб ҳоло боз ҳаракати варзишгарони кишвари Ӯзбекистон барои мо шумо пешниҳод мешавад. онҳо ҳам наздик меоянд ба назди чойхонаи роҳат ва варзишгарони тими Ветнам бошад аллакай аз боғи Аҳмади Дониш гузашта ҳаракати худро давом дода истодаанд. ҳарчанд ҳар кадоме аз даставо бо тафовути 3 дақиқа аз якдигар ба рақобатҳо мепардозанд, аммо чӣ тавре маълум аст он 3 дақиқа ҳатман ба эътибор гирифта мешавад ва лаҳзаи оғози ҳаракати варзишгарон ва нуқтаи расиши варзишгари сеюм ба хати марра ҳисобида мешавад ва он ҷо муайян мегардад ки бо кадом нишондод ин ё он даста ба хати марра омада расиданд. тадриҷан суратафзоии варзишгарон албатта хеле хуб ба назар мерасад. албатта бонувон дар қиёс бо мардон сурати ҳаракаташон каме поинтар ҳам ҳаст ва ногуфта намонад ки болотар дар рақобатҳои мардон, чун шумо ҳам агар аҳамият дода бошед ба маълумотҳое ки ман ироа кардам, сурати миёнаи ҳаракати варзишгарони кишвари Қазоқистон дар тӯли анамин масофа 53.7 километр дар як соатро ташкил кард. ин бисёр натиҷаи баланд аст. албатта аз рекорди ҷаҳонӣ каме поинтар меистад, он ҷо тақрибан ҳудуди 58 километр дар як соат, аммо ба ҳар ҳол дар миқёси Осиё ин яке аз натиҷаҳои беҳтарин буд. ва ҳамчунин баъдан натиҷаи варзишгарони кишвари Муғулистон ки онҳо бо сурати 51.6 километр дар як соат ҳаракат карданд ва намояндаҳои кишвари Эрон ҳам сураташон каме бештар аз 50 километр дар як соатро ташкил дод. 6.4 километри масофа инак аз ҷониби варзишгарони кишвари Ветнам ҳам сипарӣ шуд. табиист ки роҳҳое ки интихоб мешаванд барои иштироки варзишгарон ҳамвор ва якхела нестанд. аз нишебу фарозҳои муайяне иборат аст ва он боз ҳам бо интихоби кумитаи тадорукот ва ҳамчунин бо машварату маслиҳати якҷояи Федератсияи Осиёӣ ин риштаи варзиш сурат гирифтааст. ҳатман дар ин лаҳзаҳо вақте баъдан ба баландиҳои муайян баромадану фаромадани варзишгаронро мо шумо якҷо мебинем, хоҳед дид ки чӣ гуна қувва сарф мешавад. албатта таи солҳои охир технологияи омодашавии варзишгарон ҳам барояшон бисёр беҳтар шуд. дигар онҳо на ҳама вақт дар гӯем обу ҳавои кушод, дар фазои кушод тамрин мекунанд, балки дар ҳуҷраҳои махсус тавассути фароҳам овардани шароити зарурӣ имкон доранд ки анамин баландиҳои муайяне ки дар ин ё он мусобиқаи иштирок мекардаашон муқаррар шудааст, онро бе ягон мамоният дар дохили ҳамон ҳуҷраи тайёрӣ ё тамрингоҳи худ истода убур кунанд. беш аз 9 километри масофаро инак варзишгарони кишвари Эрон сипарӣ карданд ва онҳо чӣ тавре мебинед аллакай аз паҳлӯи боғи устод Садриддин Айнӣ гузашта ҳаракати худро ҷониби маҳаллаи Чорбоғ давом дода истоданд. хуб, дастаи сеюм ки имрӯз ба рақобатҳо пардохт аз кишвари Ӯзбекистон аст. дар ҳайати онҳо Маргарита Мисюрина, Янина Кускова ва ҳамчунин Анна Куликова бо ҳамроҳии Шаҳноза Абдуллоева ҳастанд. Федератсияи велосипедронӣ дар кишвари Ӯзбекистон бетанаффус аз ҳамон давраи шӯравӣ ки ба вуҷуд омад то имрӯз фаъолияташро пеш мебарад ва дар миқёси Осиё ҳам агар ба ҳунарнамоии онҳо дар бозиҳои Осиёӣ, чемпионати Осиё ва мусобиқаҳои дигар таваҷҷӯҳ кунем, пас натиҷаҳои хубу арзандаро диданамон мумкин аст. барои мисол онҳо дар рақобатҳои инфиродӣ ва дар рақобатҳои бофосила байни бонувон
дар чемпионати гузашта ки бевосита Тошкент шаҳри Тошкент албатта мизбони он буд натиҷаҳои бисёр хубро ба қайд гирифтанд. махсусан варзишгар Олга Забелинская тавонист онҷо соҳиби 2 медали тилло шавад ва ин натиҷаи беҳтарин буд ки Узбекистонро дар ҳайати даставӣ ба ҷои дуюм баровард. дар баробари он ки варзишгарон дар рақобатҳо иштирок мекунанд, ҳамчунин дар паҳлӯи онҳо мошинҳои махсуси ёридиҳанда ки дар болои он албатта дучархаҳои дигар гузошта шудааст қарор мегиранд, ба он хотире ки агар рафту ягон камбудии техникӣ пайдо шавад ва ё чархи велосипед ё дучарха аз кор монад ё ягон нуқси дигари техникӣ ба вуҷуд ояд, пас ҳатман зуд муҳандисон ва гурӯҳи кӯмакрасонҳо ба кӯмаки онҳо меоянд ва метавонанд ки барои иваз кардани ҳам чархи велосипед ва ҳам таҷҳизотҳои дигар ё дар умум худи он кӯмаки зарурӣ расонанд. ва чӣ тавре мебинед, одатан мураббиён дар ин гуна нақлиётҳо дастаи худро гӯем ҳамроҳӣ мекунанд ва ҳам маслиҳату машварат медиҳанд дар лаҳзаҳои зарурӣ ва ҳам боз ба пеш ҳидоят мекунанд ва дар баробари ин агар нуқсе пайдо шавад бо ҳамроҳии ҳайати дигар барои бартараф кардани он кӯмак мерасонанд. ва агар мабодо чунин мушкиле пайдо шавад, ҳамагӣ ҳудуди 15 сония кифоя аст то ин ки муҳандиси масъул чархаи ин варзишгарро иваз кунад, агар ин гуна мушкилиҳо пайдо шавад. варзишгарони пешсаф, яъне дастае ки имрӯз рақобатҳоро аввалин шуда миёни бонувон оғоз карданд, тими Эрон ҳастанд. ва баъд аз чанд лаҳза ҳам албатта боз ба нуқтаҳои дигаре ки ин варзишгарон ҳаракат карда истоданд мо шумо таваҷҷӯҳ хоҳем кард. имрӯз барои тимҳое ки дар рақобатҳо иштирок карда истоданд шонси бисёр хуб аст то ин ки соҳиби медал шаванд, яъне чӣ тавре болотар ишора кардам. танҳо 4 даста иштирок мекунанд ва 3 тим имкон дорад ки соҳиби ҷоизаҳои қаҳрамонии Осиё дар риштаи велосипедронӣ дар шоҳроҳ миёни бонувон шаванд. яъне сатҳи гӯем зиёд набудани дастаҳои иштирокчӣ боис бар он шудааст ки чунин имконият ба вуҷуд ояд ва танҳо як даста аз ҳуқуқи ба даст овардани медал аз эҳтимол дур нест ки имрӯз маҳрум мешавад. варзишгарони ҷумҳурии исломии Эрон ки нахустин шуда рақобатҳоро оғоз карда буданд барои мову шумо нишон дода мешаванд ва ҳамзамон бо ин дар бораи тими Ветнам ҳам бояд ишора кунам ки онҳо дуюмин шуда ба рақобатҳо пардохтанд, аммо яке аз бунвони ин даста хело ҳам қафо монд ва маълум буд ки дигар паҳлӯ ба паҳлӯ бо се ҳамдастааш ҳаракат карда наметавонад. албатта ҳатто метавон гуфт ки ӯ аз идомаи рақобатҳо берун ҳам шудааст. инак нисфи масофаро варзишгарони кишвари Эрон убур карда истоданд ва тавассути маҳаллаи Чорбоғ онҳо ҳоло боз роҳ пеш мегиранд ба самти бозори Кушониён, маркази савдо ва хизматрасонии Кушониён ва баъдан боз ҳаракати онҳоро мо пайгирӣ хоҳем кард.
дар солҳои гузашта бинандагони гиромӣ, кишварҳои гуногуни осиёӣ макони баргузории чемпионатҳои осиё оид ба риштаи велосипедронӣ интихоб шуда буданд. аз ҷумла агар 10 солаи охирро ба эътибор бигирем, пас кишварҳое мисли ҷопон, индонезия, амороти муттаҳидаи араб, таиланд, малайзия, ҳиндустон, қазоқистон, узбекистон, баҳрайн аз ҷумлаи кишварҳое буданд, ки макони баргузории рақобатҳои риштаи велосипедронӣ интихоб шуданд. ва дар қатори чунин кишварҳои мутараққии осиёӣ инак тоҷикистони азиз ва хосатан пойтахти он шаҳри Душанбе макони баргузории чунин мусобиқаҳо интихоб шуданаш барои мо басо муҳим аст, чун ҳам имкон медиҳад инфраструктураи зарурии ин риштаи варзиш ва намудҳои дигари варзиш боз бунёд шавад, шароитҳои беҳтарин фароҳам орад ва ин аллакай худ эътирофи бисёр хубу арзанда аз ҷониби ҷомеаи осиёӣ ин риштаи варзиш аст, ки моро ҳам дар қатори кишварҳои дигар ба таври зарурӣ эътироф мекунанд ва кишвари азизамон хосатан шаҳри Душанбе макони баргузории чунин мусобиқаҳои байналмилалӣ гардидааст ва инам аз пешрафти муайяни соҳаҳои гуногуни ҳаёти халқамон дарак медиҳад, хоса дар соҳаи варзиш. ҳамзамон бо ин ногуфта намонад, ки ин риштаи варзиш дар тоҷикистони маҳбуб аз даврони шӯравӣ албатта роғибону алоқамандони худро дошт, дастаҳои муайяни варзишӣ фаъолият мекарданд. вале дар ин байн бо сабаби мушкилиҳои барои мо шумо маълум каме гӯем қафомонии мо дида шуд дар қиёс бо дигар кишварҳои ҳамсоя. вале дар соли 2020 дигар бора расман федератсияи велосипедронӣ аз ҷониби вазорати адлияи кишвар ба қайд гирифта шуд, ҳарчанд аз соли 2010 ин ҷониб онҳо фаъолият мекарданд ва шурӯъ аз ҳамон сол онҳо иштироки худро дар мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ ба роҳ монданд барои ба даст овардани муҷаввизи иштирок дар мусобиқаҳои баландтар аз сатҳи осиёӣ ва инак чанд варзишгари бисёр хуб ҳам ба воя мерасанд дар Тоҷикистон, ки имкон доранд барои солҳои баъдӣ дар мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ Тоҷикистони азизро ба таври зарурӣ ва арзанда муаррифӣ кунанд. дастаи Ветнам ҳоло рақобатҳоро давом медиҳад ва ҳеҷ тавре ишора мешавад аз ҷониби яке аз варзишгарони ин тим. ба назарам онҳо ҳоло ҷои худро бояд иваз кунанд баъд аз оне ки як миқдор масофаи муайян сипарӣ мешавад. одатан мо дар рақобатҳои даставӣ мебинем, ки баъд аз ҳар як 15 дақиқа грегорҳо ё ба ислоҳ ҳамон нафароне ки аз канор ҳаракат мекунанд бештар кӯшиш менамоянд то ҷойҳои худро иваз кунанд. варзишгари чоруми кишвари Ветнам ки гуфтем аз гурӯҳи ҳамдастаҳояш қафо монд, таланса пештар аз ин барои мо шумо нишон дода мешавад. ҳамчунин дар ҳайати Ӯзбекистон ҳам 3 нафар дар якҷоягӣ ҳаракат карда истоданд. нафари чорум маълум мешавад, ки аз ба ислоҳ пелотон ё қофила ё гурӯҳи ҳамдастаҳояш қафо мондааст. иштирокчии чорум аз кишвари Ветнам ҳоло акнун ба гардиши маҳаллаи Чорбоғ мерасад ва аз паси ҳамдастаҳояш бояд ҳаракатро давом диҳад. ногуфта намонад, ки ӯ агар зарурат пайдо шавад ва яке аз ҳамдастаҳо сурати қаблии худро нигоҳ дошта натавонад, метавонад онҳоро иваз кунад ва муҳим аст, ки дар якҷоягӣ албатта ҳамин 4 нафаре ки рақобатро оғоз мекунанд ба нуқтаи ниҳоӣ омада расанд. ба он хотире ки кафолат дода намешавад, мумкин нафари сеюм аз идомаи рақобатҳо даст мекашад ё ягон мушкили дигар сар мезанад, ки боиси аз идомаи рақобатҳо берун мондани ӯ мегардад. дар ин сурат танҳо 2 нафар ба хати марра расанд, натиҷаи сеюм нест, аз ин хотир он сарфи назар мешавад. инак сегонаи варзишгароне ки дар якҷоягӣ дар ҳайати Ӯзбекистон ҳаракат карда истоданд барои мо шумо бори дигар нишон дода мешаванд. онҳо ҳам беш аз 12 километри масофаро убур карданд. ӯ варзишгарони кишвари Эрон ки пешсафон аз нигоҳи гӯем лаҳзаи оғози ҳаракат ҳастанд.
на аз ҳисоби вақти тай кардаашон. ҳоло ба гардиши маҳаллаи Буниҳисорак албатта наздик меоянд, он ҷое ки баъдан дар канори рост қасри теннис ва маҷмӯи обии навбунёд ҷойгир аст. ҳайати ӯзбекистон ки аз паси варзишгарони худ албатта ҳаракатро давом дода истодан, барои мо шумо ҳамин лаҳзаҳо нишон дода мешавад. яке аз бузургтарин ва бошукӯҳтарин китобхонаҳо дар миқёси осиё ва ҷаҳон китобхонаи миллии тоҷикистон аст ки беш аз 10 миллион нусха китобҳои гуногун дар хазинаи он маҳфуз нигоҳ дошта мешавад. ва воқеан ҳам мисле ки дар даврони сомониён бузургтарин китобхона дар миқёси осиёи марказӣ дар ҳудуди ин давлати тоҷикон буд. ин шабу рӯз дар ҳудуди давлати азизамон чунин як китобхонаи бошукӯҳ ҳаст ки рӯз ба рӯз ихлосмандону хоҳишмандон имкон доранд ки аз он ба таври фаровон аз адабиётое ки албатта он ҷо фароҳам овардааст ва имкониятҳои дигаре ки ҳаст истифода баранд. дар маркази майдони дӯстӣ ки майдони марказии пойтахти кишварамон ба ҳисоб меравад, муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ гузошта шудааст. воқеан ҳам таи солҳои соҳиби истиқлолӣ боғу майдон ва гулгаштҳои зиёде дар шаҳри Душанбе бунёд шуданд. аз сифр албатта аксари онҳо бунёд шуданд ва дар баробари онҳо корҳои таъмирию таҷдидӣ дар як қатор аз боғу гулгаштҳои қаблан бунёдшуда ҳам давом дошт. дар арфаи истиқбол аз ҷашни бошукӯҳи 30-солагии истиқлоли ватанамон аксари онҳо пурра сохта ба истифода дода шуданд ва имрӯз ба макони асосии сайру гашти сокинон ҳам табдил ёфтанд. инак варзишгарони дастаи Эрон яке аз марҳилаҳои душвори масири муқарраршудаи имрӯзаро тай мекунанд, яъне роҳе ки тавассути боғи Иран мегузарад. аз нигоҳи гӯем тай кардани он каме мушкилиҳо барои варзишгарон ҳаст, ба он хотире ки аз нисбатан роҳи аз нуқтаи паст албатта ба баландӣ мебаранд варзишгарон. ва ин ҷо табиист баъзе аз мушкилиҳо вобаста ба ҳаракати варзишгарон ба вуҷуд меояд, аммо онҳо дар якҷоягӣ бо сарбаландӣ ин монеаро убур карданд ва аз ин пас боз роҳи онҳо ҳамвору рост хоҳад буд ҷониби майдони дӯстии пойтахт баъд аз гардиши навбатие ки онҳоро дар пеш интизор аст. хуб 21 километри масофа инак убур шуда аз ҷониби варзишгарони кишвари Эрон ва натиҷаи бисёр хубро ҳам ба қайд гирифта истоданд, гӯем хато нахоҳад буд. бале аз ҳамин нуқта акнун 3 километри дигар то расидан ба хатти ниҳоӣ ё хатти марра боқӣ мондааст. ҳайати дастаи ӯзбекистон ки имрӯз сеюмин шуда ба рақобатҳо пардохтанд, ҳоло аз паҳлӯи
маркази гарму барқидиҳӣ душанбе 2 гузашта аз паси варзишгарони кишвари ветнам ҳаракати худро давом дода истоданд. 19 километри масофаро убур карданд намояндаҳои кишвари ветнам. ногуфта намонад ки дар чемпионатҳои ҷаҳон оид ба риштаи мазкур ки шурӯъ аз соли 2012 роҳандозӣ мешавад, ибтидо албатта мардон иштирок карданд ва солҳои баъдӣ боз рақобати бонувон ҳам сурат гирифт. дар чемпионати ҷаҳон бештари вақт агар шумо аҳамият диҳед дар ҳайати як даста 6 нафар иштирок мекунанд ва натиҷаи варзишгари чорум ки ба хати марра омада мерасад ба эътибор гирифта мешавад. дар қаҳрамонии осиё бо сабаби он ки шумораи дастаҳо ва ҳамчунин варзишгарони ташрифоварда маҳдуд буд, дастандаркорон ба хулосӣ омаданд ки 4 нафар иштирок кунанд. аслан тибқи ҳамон қонун қоидаҳои маъмул аз 4 то 6 варзишгар дар ҳайати як даста метавонанд дар рақобатҳо ҳузур пайдо кунанд. ҳайати дастаи қазоқистон барои мо шумо нишон дода мешавад. табиист ки онҳо боз ҳам довталаби асосӣ баҳри пирӯзӣ боқӣ мемонанд, ҳам дар рақобатҳои инфиродӣ ва ҳам дар рақобатҳои даставӣ. ва бояд бигӯям ки дар мусобиқаи гузашта онҳо танҳо ҷои дуюмро ишғол карда буданд. табиист ки имрӯз баҳри ба даст овардани медали тилло мубориза хоҳанд бурд ва дар ин замина шояд муваффақ ҳам шаванд. аз эҳтимол дур нест, ба он хотире ки ҳарифони ҷиддитари онҳо мисли Кореяи ҷанубӣ, Ҳонг-Конг, Ҷопон дар рақобатҳои имрӯза ҳузур пайдо накарданд. ва дар мавриди ҳайати дастаи Эрон як нуктаро мехоҳам ишора кунам ки Сумайя Яздонӣ пешсафи ин тим қаблан дар мусобиқаи гузашта дар чемпионати Осиё дар шаҳри Тошканд соли 2019 тавониста буд соҳиби нишони биринҷӣ шавад. ӯ дар рақобатҳои инфиродӣ ба ин натиҷа ноил гардид ва ҳоло дар ҳайати даставӣ иштирок карда истодааст Сумайя Яздонӣ ва метавонад ҳамроҳи ҳамтимони худ имрӯз барои ба даст овардани медал албатта муваффақ ҳам шавад. масофа хело ҳам кам боқӣ мондааст то расидан ба хати марра барои дастаи аввале ки имрӯз дар рақобатҳо иштироки худро оғоз кард. варзишгарони тими ҷумҳурии исломии Эрон то рафт ба хати марра наздик шуда истоданд. инак аз паҳлӯи маркази савдо ва хизматрасонии Тоҷикистон онҳо гузашта баъдан боз каме дигар роҳ боқӣ мемонад то ба нуқтаи ниҳоӣ. варзишгарони кишвари ветнам ҳам инак 21 километри масофаро убур карданд. 3 километри дигар боқӣ мондааст то расидан ба хати марра барои онҳо. агар аҳамият дода бошед, ҳоло дар ҳайати дастаи Эрон ҳар 4 варзишгаре ки рақобатҳоро шурӯъ карданд дар якҷоягӣ ба хати марра омада расида истоданд. каме дигар боқӣ мондааст. албатта дар ҳамин метрҳои охир суръатро коҳиш надодан зарур аст барои ин тим ва инак онҳо ба хати марра расиданд. ҳоло натиҷаи ниҳоии онҳоро баъдтар албатта ба сами шумо мерасонем бинандагони гиромӣ ва бояд ногуфта намонад ки ҳар 4 даста вақте ба хати марра мерасанд бо қиёс ба якдигар натиҷаи беҳтарин муайян карда мешавад ва баъдан боз мо имкон пайдо хоҳем кард ки 3 дастаи ғолибро дар умум муайян намоем. варзишгарони кишвари Ӯзбекистон ҳам хело фаъол шуданд. онҳо аз паси варзишгарони кишвари Ветнам рақобатҳоро давом дода истоданд.
каме дигар боқӣ монд то ба хати марра расидани иштирокчиёни дигар ва чӣ тавре ишора рафт дар қиёс бо дастаҳои мардона натиҷаи ба қайд мегирифтаи варзишгарони зан ё бонуон каме заифтарам ҳаст. Ин чиз албатта як чизи нав ё гӯем тасодуфӣ ҳам нест. ба он хотире ки мо дар риштаҳои дигари варзиш ҳам ин гуна фарқро мебинем. аммо муҳим ин аст ки бонувон ҳам дар қатори мардон ба аксари намудҳои варзише ки қаблан гуфта мешуд танҳо хоси мардон аст майлу рағбати зиёд пайдо карданд. риштаи велосипедронӣ бинандагони гиромӣ яке аз он намудҳои варзише аст ки ҳанӯз аз давраи аввали роҳандозии бозиҳои нави олимпӣ яъне аз соли 1896 ба барномаи он ворид шуда буд. танҳо дар ин байни соли 1912 дар барномаи бозиҳои олимпӣ ҳузур надошт ва то кунун бетанаффус дар бахшҳои гуногуни велосипедронӣ дар бозиҳои олимпӣ мебинем мардону занон бо ҳам мубориза мебаранд. албатта занон нисбат ба мардон каме дертар шурӯъ карданд. танҳо соли 1988 дар олимпиадае ки дар сеули кореяи ҷанубӣ сурат гирифт мо дидем бонувон аввалин маротиба дар велосипедронӣ бо ҳам сабқат карданд. варзишгарони кишвари ветнам сегонае ки боқӣ монданд ва дар якҷоягӣ ҳаракат карда истоданд. нафари чоруми онҳо хело қафо мондааст, вале ӯ ҳам ҳаракати худро давом медиҳад. хуб акнун барои мо шумо варзишгарони кишвари қазоқистон нишон дода мешавад. варзишгарони ин тим инак чӣ тавре мебинед 21 километри масофаро тай карданд. танҳо 3 нафар дар якҷоягӣ ҳаракат карда истоданд. нафари чаҳорум каме қафо мондааст аз ҳамдастаҳояш. хуб дар баробари ин варзишгарон дар ҷоддаҳои пойтахт ё ҷоддаҳои шаҳрнавоии кишварамон шумо шояд имрӯзҳо ҳаракати варзишгарони дигарро ҳам бубинед. ба ин чиз гӯем бо дидани он дар тааҷҷуб нафтед, чун онҳо тамринҳои худро давом дода истоданд барои иштирок дар рақобатҳои ҳам инфиродӣ ва ҳам рақобатҳое ки ба масофаҳои нисбатан тӯлонӣ аст ва рӯзҳои баъдӣ баргузор мешавад. варзишгарон табиист ки тайёриҳои муайяни худро мебинанд. инак дастаи сеюм ҳам ба хати марра мерасад ва ҳатто бубинед варзишгарони кишвари ӯзбекистон дар ниҳояти кор аз ҳамтоёни ветнамии худ пеш гузаштанд. ҳамон фарқе ки 3 дақиқаро ташкил мекард ӯзбекҳо тавонистанд аз байн бибаранд ва бо натиҷаи гӯем беҳтар аз ветнам онҳо ба хати марра расиданд. акнун ин чизро дақиқан метавонем бигӯем ва намояндаҳои кишвари ветнам он тафовуте ки дар вақт дар лаҳзаи шурӯи худ дар лаҳзаи шурӯи ҳаракаташон бо ҳамтоёни ӯзбекашон доштанд аз даст доданд. вале қазовати ниҳоиро албатта боз ҳам доварон мекунанд бо ба эътибор гирифтани вақти ниҳоии ҳар кадоме аз дастаҳо. хуб дастаи қазоқистон ҳоло ҳаракати худро давом дода истодааст. инак онҳо аз паҳлӯи донишгоҳи омӯзгории тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ гузашта тавассути хиёбони рӯдакӣ ҳаракати худро ҷониби майдони дӯстӣ идома дода истоданд. бибинед суратафзоии бисёр хуб ва баланди онҳо ҳамин лаҳзаҳо ба назар мерасад. хело хуб ва дурусту дақиқ онҳо дарк мекунанд ва боз ҳамзамон бояд ёдовар шавам ки бинандагони гиромӣ дар анамон дастгоҳи идоракунии дучархаҳо он ҷо таҷҳизотҳои муайян насб шудааст ки он суръати ҳаракати варзишгарон, суръати гӯем вақти тай кардаи онҳо ва дигар нишондиҳандаҳои муҳими оморӣ он ҷо навишта мешавад ва варзишгарон ҳатман иттилоъ дар ин бора пайдо мекунанд ва худ хело хуб дарк мекунанд ки чӣ гуна дар ин ё он масофаи муайяншуда дар ин ё нуқта суратафзоӣ кунанд ё ин ки бо суръати пасттар ҳаракатро давом диҳанд.
خب اینک دسته قازقستان هم به خط مرا آمده میرسد. چطور بالاتر اشاره شد در حیات این تیم 3 نفر باقی موندن از بین ورزشکاران ویتنامی. نفر چهارمی که از همدستای خود قفا ماند حالا به خط مرا آمده نرسیده است. اینک او هم به خط مرا آمده میرسد، اما چطور گفتم نتیجه 3 ورزشکاری اول به اعتبار گرفته می شود و بعد از چند لحظه دیگر هیئت دسته قازقستان هم انتظار می رود که به خط مرا آمده می رسد. هیئت بسیار پرقوت است. نقطه آغاز حرکت آنها 9 دقیقه تفاوت داشت از ایران. 9 دقیقه دیرتر آنها به رقابت پرداختند و اینک آنها هم به خط مرا آمده می رسند. اکنون نتیجه نهایی را گروه داوران و ناظران باید معین کنند با به اعتبار گرفتن نتیجه به قید گرفته هر کدام از دسته هایی که امروز در رقابت ها میان بانوان اشتراک کردند.
мешаванд ва фарқ байни онҳову қазоқистон каме бештар аз 9 сонияро ташкил мекунад ва ҳамин кифоя буд то ӯзбекистон ҷои аввалро ишғол кунад. имрӯз нишони биринҷиро бонувони тими миллии Эрон ишғол карданд. онҳо масофаи муқарраршударо бо натиҷаи 34 дақиқаву 16 сонияву аз 1647 то сония албатта тай намуданд. суръати миёнаи онҳо дар рафти рақобати имрӯза 42 километрро ташкил кард. ҷои дуюмро чӣ тавре маълум мешавад бонувони тими миллии қазоқистон ишғол мекунанд ва ду дафъа аст ки пайдар ҳам онҳо соҳиби нишонҳои нуқраи чемпионати осиё мешаванд. ёдовар мешавем ки дар мусобиқаи гузашта ҳам онҳо ба ин натиҷа ноил шуда буданд ва интизор мерафт ки имрӯз метавонанд ин гӯем натиҷаи худро беҳтар кунанд, аммо бахташон баландӣ накард ва каме қафо мондан аз ҳамтоёни ӯзбеки худ. натиҷаи сарфкардаи онҳо 32 дақиқаву 24 сонияву аз 1015 то сонияро ташкил мекунад ва фарқ байни онҳову ӯзбекҳо каме зиёдтар аз 9 сонияро ташкил дод. And now it's time to present the jerseys. ва акнун навбат ба ғолибони рақобати имрӯза мерасад ва чӣ тавре мебинем котиби генералӣ ин риштаи варзиш дар осиё оло тақдим хоҳад кард ба ҳайати дастаи ӯзбекистон. чӣ тавре мебинем Шаҳноза Абдуллоева, Янина Кускова ва Маргарита Мисюрина бо ҳамроҳии Анна Куликова дар рақобатҳои имрӯза ҳайати ӯзбекистонро намояндагӣ карданд. бисёр ҳунарнамои хуб нишон доданд. албатта як нафари онҳо Анна Куликова ба хати марра омада нарасид, аммо дар умум натиҷаи даста бисёр хуб буд ва пироҳанҳои ғолибон дар мусобиқаи мазкур ба онҳо инак аз ҷониби котиби генералӣ Федератсияи Осиёӣ риштаи велосипедронӣ ба онҳо тақдим гардид. дар баробари намояндаҳои расмӣ аз Федератсияи ҷаҳонии риштаи варзиш Абдулло Раҳмонзода, раиси кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар маросими ҷоизаспорӣ ба бонувоне ки дар масофаи 24 километр дар ҳайати даставӣ бо ҳам рақобат карданд ҳузур дорад ва нишонҳои ифтихорӣ ба ин варзишгарон акнун тақдим карда мешавад. ҳамзамон бо ин аз ҷониби кумитаи тадорукот тӯҳфаҳои хотиравӣ баъси армуғоне ки барои солиёни тӯлонӣ албатта онҳо дар ҳамон ҷевонҳои ифтихории худ маҳфуз метавонанд нигоҳ доранд тақдим карда мешавад ва ин ҳамчун як расми хотираи бисёр хуб аз сарзамини қадимиву ҳамеша ҷавони Тоҷикистони азиз ба онҳо эҳдо мегардад. And now the memorable photo. ва ҳамчунин дар поёни ин маросим чӣ тавре мебинед бояд лаҳзаи гирифтани аксҳои таърихӣ сурат гирад. ҳамчунин табақҳое ки ба бонувон пешниҳод шуда истодааст чӣ тавре мебинед аз ҳамдигар каме тафовутам доранд. барои ғолибон албатта ҷоизаҳои нисбатан боз ҳам дорои сатҳу сифати беҳтар тақдим карда мешавад. лаҳзаҳои бисёр ҳассос ва хотирмон барои ин бонувон, чун дастаи мунтахаби ӯзбекистон бори аввал қаҳрамони осиё мешавад. барои қазоқистон ин медали дуюм аст ва он ҳам боз нуқра ва барои Эрон бошад аввалин маротиба ки миёни бонувон дар рақобатҳои даставӣ соҳиби нишони биринҷӣ мешавад. ва акнун чӣ тавре мебинем бинандагони гиромӣ
маросими ҷоизаспории мо ҳам ба хотимаи худ наздик шуда истодааст. Пештар аз он суруди миллии кишвари Ӯзбекистон ба хотири пирӯзии ин дастаи варзишӣ онҳо ҳоло садо медиҳад. суруди миллии ҷумҳурии Ӯзбекистон садо медиҳад. Once again, we congratulate all prize winners. And now, athletes may take the memorable photos on the stage. We express our gratitude to the Mr. Abdullah Rahmanzoda and the Ankar Singh.
баромад боди субҳу бӯи наврӯз ба коми дӯстону бахти пирӯз. муборак бодад ин солу ҳама сол, ҳумоюн бодад ин рӯзу ҳама рӯз. бори дигар фарорасии наврӯзи хуҷастапайро ба якояки шумо табрику таҳният мегӯем, бинандагони азизу арҷманд, ва дар баробари эҳёи табиат одамон дар ин шабрӯзҳо албатта бештар ба корҳои дигар ҳам машғул мешаванд ва яке аз онҳо ки шуғли доимиву маъмулӣ дар рӯзҳои истиқбол аз наврӯзи хуҷастапай аст, ин машғул шудан ба намудҳои гуногуни варзиш мебошад. имсол тоҷикистони азизамон дар баробари барпо кардани намудҳои суннатии варзише ки хоси миллати кишварамон аст дар сартосари тоҷикистон ҳамчунин аз ду мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ истиқбол мегирад ки яке аллакай бо сарбаландии сипарӣ шуд ва дигаре ин шабу рӯзҳо ҷараён дорад ва ин мусобиқа албатта нисбатан сернуфуз ва гӯем бо иштироки варзишгарони дигар барпо шуда истодааст. умедвор мешавем ки давоми имрӯз гузоришҳои мустақими моро шумо пайгирӣ кардед. аллакай дар ду бахш мо ғолибонро маълум кардем дар рақобатҳои даставӣ ба дарозии 24 километр. мардон ва занон ғолибонро дар рақобатҳои велосипедронӣ дар шоҳроҳ муайян карданд ва акнун дар идомаи рӯзи якуми рақобатҳо ҳамон тавре тибқи нақша бармеояд. мо шуморо боз пойгаҳои инфиродӣ дар алоҳидагӣ миёни мардҳои имконияташон маҳдуд ва ҳамчунин мусобиқаҳои инфиродӣ дар алоҳидагӣ миёни занҳои имконияташон маҳдуд интизор аст ки масофаи навбатӣ таъиншуда барои варзишгарон 15 километрро ташкил мекунад ва баъдан боз ба таври графикӣ мо ҷараёни ҳаракати варзишгаронро аз нуқтаи оғоз то ба нуқтаи анҷоми он пешниҳоди шумо хоҳем кард. ин маротиб танҳо ва танҳо тибқи хиёбони марказии хатсайри онҳо муайян шудааст ва то ба гардиши маҳаллаи Чорбоғ мераванд. аз он ҷо боз баргашта ба қафо бо ҳамон роҳе ки рафта буданд бармегарданд варзишгарон. инак бинандагони гиромӣ, варзишгарон рақобатҳоро оғоз карданд. ин ҳайати дастаи Тайланд аст ки аввалин шуда ба рақобатҳо мепардозад. ногуфта намонад ки имрӯз ду даста аз кишвари Тайланд дар рақобатҳои ин риштаи варзиш бо ҳам ҳунарнамоӣ мекунанд. ин риштаи варзиш дар якҷоягӣ бо иштироки ду варзишгар сурат мегирад. варзишгари аввал чӣ тавре мебинед мушкилӣ дорад. дехтараш варзишгари дуюм албатта мушкилӣ дорад бо биноии худ ва варзишгари дуюм ки аз паси ӯ ҳаракатро пеш мебарад. ӯ кӯшиш мекунад роҳро муайян кунад барои иштирокчиён. иштирокчиёни навбатӣ аз кишвари Қазоқистон ҳастанд ва инак онҳо ҳам ҳаракати худро оғоз карданд. барои мо ҳоло ҳаракати варзишгарони кишвари Тайланд нишон дода мешавад. ногуфта намонад ки дар баробари рақобатҳо дар риштаи велосипедронӣ дар шоҳроҳ инчунин имрӯз моро сабқатҳо дар бахши параолимпия ҳам интизор аст. яъне варзишгароне ки дорои имкониятҳои маҳдуд ҳастанд. инҷо намудҳои гуногуни маъюбӣ дар варзишгарон албатта сабт шудааст ва вобаста ба ҳамон категорияҳое ки иттиҳодияи ҷаҳонии велосипедронӣ муайян кардааст, варзишгарон имрӯз байни ҳам ба сабқатҳо мепардозанд. ногуфта намонад ки ин риштаи варзиш аз 7 намуди гуногуни рақобатҳо дар шоҳроҳ ва дар ҷоддаҳои кӯтоҳ иборат аст.
онҳо шурӯъ аз соли 1994 дар чемпионатҳои ҷаҳон бо ҳам рақобат мекунанд. ҳамчунин ба барномаи бозиҳои олимпӣ ҳам албатта бахшҳои гуногуни паралимпӣ дохил аст, яъне ба барномаи паралимпӣ. хуб 1,3 километри масофа инҷо аз сӯи варзишгарони кишвари қазоқистон убур мешавад. паравелоспорт дар солҳои 80-уми асри гузашта ба вуқӯъ пайваста аст, яъне ба вуҷуд омадааст ва ибтидо варзишгароне ки гӯем нуқсои гуногун вобаста ба биноии чашми худ доштанд, дар тандем дар якҷоягӣ рақобат мекарданд ва шурӯъ аз соли 1984 ба барномаи бозиҳои олимпӣ ҳам дохил карда шуд. дар назар дорам ба барномаи паралимпӣ ки он солҳо албатта дар якҷоягӣ сурат мегирифт. ва боз баъдан яке паси дигаре ба барномаи паралимпӣ бахшҳои дигари ин риштаи варзиш шомил карда шуданд. ҷуфти варзишгароне ки ҳаракат карда истоданд дар истилоҳи байналмилалӣ онҳоро тандем мегӯянд бинандагони гиромӣ. ва варзишгаре ки дар қафо нишастааст ӯ мушкилӣ дорад бо биноии чашми худ ва варзишгари якум бошад, яъне нафаре ки дар пеш менишинад, ӯ ҷоддаи ҳаракатро муайян мекунад ва дар якҷоягӣ ҳардуи ин варзишгарон ҳаракат мекунанд. имрӯз варзишгароне ки дар рақобатҳои ин ришта бо ҳам ҳунарнамоӣ хоҳанд кард, бояд ёдовар шавам ки бинандагони гиромӣ дар умум дар 15 километр масофа бо ҳам бояд мубориза баранд. хуб интизор мерафт дар рақобатҳои имрӯза ду даста аз тоҷикистон ҳам иштирок кунад, инчунин як даста аз қазоқистон ва ду даста аз Таиланд. аммо ҳоло чӣ тавре мебинем, танҳо варзишгарони Таиланд ва қазоқистон рақобат карда истоданд. дар ҷуфти якуми варзишгарони Таиланд ду нафаре ки ҳастанд, инҳо Арунсри Патсакорн бо ҳамроҳии Сурачай Ёбканичакит мебошанд. дар ҳайати дастаи қазоқистон бошад Сейжан Кенжегул бо ҳамроҳии Максад Кадиров рақобат хоҳанд кард ва ҳайати дуюми дастаи Таиланд иборат аз ду нафар аст. Сингмоли Напҳакао бо ҳамроҳии Сурадет Сатиша Торпончай. ду дастае ки дар суратҷаласаи рақобатҳои имрӯза номнавис шуда буданд аз кишварамон ҳоло дар рақобатҳо ҳузур надоранд. инҳо Гулмаҳмадов Ғайратшо бо ҳамроҳии Илёсов Сиёвуш ва дигаре Парвиз Қурбонов бо ҳамроҳии Ҳафизулло Аҳмадов мебошанд. 3,4 километри масофаро варзишгарони кишвари Қазоқистон инак убур мекунанд.
имрӯз фазои пойтахти азизамон басоидона ва ҷолибу диданӣ аст. албатта дар чунин сатҳи баланд таи солҳои охир мусобиқаҳои варзишӣ хоса намудҳои варзише ки шомили бозиҳои олимпӣ бошад дар пойтахти кишварамон сурат нагирифта буд, аммо чӣ тавре мебинем таи солҳои охир дар ин замина корҳои зиёде анҷом дода мешавад то ин ки пойтахти азизамон ва дар баробари шаҳри Душанбе боз шаҳрҳои дигар ба макони баргузории мусобиқаҳои бошукӯҳи байналмилалӣ табдил ёбанд. қадамҳои аввалин ва бисёр боварибахш дар ин замина аллакай бардошта мешавад ва интизор меравад ки барои солҳои баъдӣ ин ҳама кӯшишу талошҳои мо дар самти таҷриба кардани иштирок дар чунин мусобиқаҳои байналмилалӣ самари худро медиҳад ва ҳатман варзишгарон метавонанд дар ин гуна сатҳи баланд ҳам иштирок кунанд, таҷриба касб намоянд ва ҳамзамон бо ин дигарон аз ин гӯем бархурдор мешаванд ва барои қабулу пазироии мусобиқаҳои дигар шароити зарурӣ фароҳам оварда мешавад. инак намояндаҳои кишвари Таиланд хело хуб ҳаракат карда истоданд инҷо ва чӣ тавре мебинед ин варзишгарон аллакай иштирокчии фаъоли мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ ҳам ҳастанд ва рақамҳои мушаххас ё ба ислоҳ айдии худро дар умум доро ҳастанд ки аз ҷониби иттиҳодияи ҷаҳонии велосипедронӣ ба онҳо дода мешавад. 6.4 километри масофа инак сипарӣ мешавад аз ҷониби варзишгарони тайландӣ. ногуфта намонад ки бинандагони гиромӣ қаблан мо бештар шоҳиди он мешудем ки чӣ гуна дар барномаи бозиҳои осиёӣ оид ба намудҳои варзиши паралимпӣ дар ин ришта бо ҳам варзишгарон бештар мубориза мебурданд ва намояндаҳои кишвари Таиланд албатта ҳарчанд таи солҳои охир иштирокашон беҳтару хубтар ҳам шуда бошад дар миқёси осиё, аммо ҳанӯзам дар миёни мардону занон дар бозиҳои осиёи паралимпӣ варзишгарони кишвари Чин, Кореяи Ҷанубӣ, Малайзия, Ҷопон, Индонезия, Филиппин, Амороти Муттаҳидаи Араб ва дигар кишварҳо нисбатан фаъолтар ҳастанд. аз ҳаракате ки ҳоло варзишгарон доранд маълум мешавад ки имкони убур кардани нисфи масофа аллакай фароҳам ҳам омад ва ногуфта намонад ки имрӯз варзишгарони дорои имконияташон маҳдуд дар масофаи 15 километр бо ҳам сабқат мекунанд.
میانی دستایی که اشتراک کرده ایستادن البته تعدادی کمی ورزشکاران رو باید اینجا اشاره نماییم. یعنی در عموم از ابتدا اشتراکی 5 دسته در نظر بود ولی تنها 3 دسته حالا در رقابت ها قوا آزمایی کرده ایستادن بین یکدیگر. بعد از این باز ما و شما رو رقابت ها میانی بانوان در همین بخش انتظار است که آنجا 2 دسته اشتراک میکنند و هر دو هم از کشور تایلند هستند. و ادامه امروز باز در بخش دیگری پارالیمپی رقابت ها ما و شما رو انتظار است که جریان آن را یک جا بینندگان گرامی تماشا خواهیم کرد. خب اینک از نزد باغ استاد عینی که اینجا نقطه گردش ورزشکاران معین شده است. Not allowed to sit opposite side. Thank you. حرکت ورزشکاران ادامه می‌یابد و آنها بیش از نصف مسافت را واقعی عبور کردند. خطا نخواهد بود. خورشید میکشد سر از شانه دوشنبه، نور و ضیا برزد بر خانه دوشنبه. شهر است پرفسانه این باغ شهر زیبا، دل را برد همیشه افسانه دوشنبه. در واقع دوشنبه عزیز این شب و روز در برابر مرکز اساسی علم و فرهنگ بودنش در کشورمان، همچنین با مکان اساسی برگزاری مسابقه‌های گوناگون ورزشی در سطح جمهوری تبدیل یافته بود و اینک باز در سطح آسیا هم چنین یک وظیفه بسیار پرمحصول را بر دوش دارد که واقعا هم از رشد بی‌میلان این شهر زیبا و دلارا درک می‌دهد و همزمان با این آینده نزدیک طبق تصمیم‌هایی که روی دست است برگزاری مسابقه‌های دیگری ورزشی از جمله مسابقه‌های سطحی بلندی آسیایی و جهانی در شهر دوشنبه در نظر است. انشاءالله زیاد هم در این زمینه ساخته به استفاده داده میشن. امیدوار میشیم که همین گونه نقش پیشگام خود را در سطح بین المللی شهر عزیزمان دوشنبه باز هم نگاه می‌دارند. اشتراکچیان نوبتی هم 9 کیلومتر اولی مسافه را اینک عبور کردند. نانمایی ورزشکاران کشور تایلند که همین حالا با صورت بسیار بلند حرکت کرده ایستادند قابل تحسین و آفرین خواندن است. ببینید چگونه صورت بلند را آنها عین زمان کسب کردند. من بالاتر اشاره کردم که در رقابت‌ها میانی مردان در عموم اگر 7 دسته اشتراک کرده باشد صورت میانه حرکت آنها در یک ساعت وابسته از هر کدام از دسته ها از 45 تا 53 کیلومتر در یک ساعت رو تشکیل میداد. خوب میانی بانوان باشد این نتیجه از 40 تا 50 کیلومتر در یک ساعت رو تقریبا البته نشان داد. و حالا در انجام باز هم خواهیم دید که نشان دهنده ورزشی پارالیمپیچیان در رقابت‌های امروزه چگونه است.
имрӯз мо бо шукргузорӣ аз истиқлолияти давлатии тоҷикистон пойтахти кишвари азизи худ шаҳри душанберо хонаи умеди тамоми тоҷикон ва форсизабонони олам медонем. зеро шаҳри душанбе дар радифи ҳамаи шаҳрҳо ва пойтахтҳои қадимаи давлати тоҷик қарор ёфта, рисолати муқаддасу бошараф, яъне маркази маъмурии кишвар, илму фарҳанг ва муттаҳидкунандаи миллатро бар дӯш гирифт. гарчанде дар тӯли таърихи тӯлонии миллати тоҷик душанбе чандон шаҳри маълуму машҳур набуд, вале дар таърихи қадимӣ ва осори нодир борҳо аз он ёдовар шудаанд. Дар ҳазорсолаи чорум ва сеюми то мелод қароргоҳи одамони ибтидоӣ будани маҳаллаи якҷошавии дарёчаҳои Лучоб ва Душанберо бозёфтҳои бостоншиносон собит кардаанд. дар ин маҳал дар асри якуми то мелод шаҳри ободе вуҷуд доштааст, ки он то асрҳои 7-8 соҳибнуфузу пойбарҷо будааст. ин шаҳр намунаи барҷастаи фарҳанги давраи таърихии юнону бохтариён ва кушониён мебошад. мувофиқи шаҳодати бозёфтҳои археологии Душанбе дар қатори шаҳрҳои кӯҳани Осиёи марказӣ аз ҷумла Бухоро, Самарқанд, Кӯлоб, Истарафшан ва Хуҷанд қарор дорад. дар асоси маълумоти охирини бостоншиносон Душанбе зиёда аз 2000 сол қабл аз ин бунёд ёфтааст, аммо дар марҳилаи гуногуни таърихӣ албатта он баъдан хароб гардида аз нав дигар бора дар асри 17 барқарор мешавад. хуб, инак бинандагони гиромӣ, чӣ тавре мебинем, дастае ки аввалин шуда рақобатҳои имрӯзаро оғоз кард. варзишгарони тайландӣ барои расидан ба хати марра хело ҳам наздик омаданд ва чанд фурсати дигар боқӣ мондааст то ин ки натиҷаи ниҳоии онҳо инҷо муайян карда шавад. ба ин тартиб 15 километр масофае ки имрӯз муқаррар шуда буд, варзишгарони мазкур тай мекунанд ва онҳо акнун мунтазири ба хати марра расидани иштирокчиёни дигар ҳам мешаванд. хуб, гурӯҳе ки таҳти рақами 19 номнавис шуда буд бо роҳбарии суратчаи ёбханичакит бо ҳамроҳии арунсри патсакорн ба хати марра омада расиданд. дар баробари онҳо чӣ тавре болотар ишора кардем, Сейҷан Кенжегул бо ҳамроҳии Максад Кадиров ҳам ҳастанд, яъне варзишгарони кишвари Қазоқистон, ва инак онҳо ҳам ба хати марра наздик шуда истоданд ва дар баробари онҳо дастаи дигар боз ҳам аз кишвари Тайланд мебошад, ки имрӯз таҳти рақами 20 онҳо дар феҳристи умумӣ ба қайд гирифта шуданд. абед қарздор шудести хапун боли бези нагуфтам абед қарздор шудести фаҳмиди и даст маби чихе шох шудаги ай дастаи тияи аби саб сар хай оли шаш рӯза оли шаш рӯза гарени ки оликтам агарам биёри ки чанд сом олик мегири. хуб, инак иштирокчиёни дуюми мо Сейҷан Кенжагул бо ҳамроҳии Максад Кадиров ба хати марра омада расида истоданд, ки натиҷаи онҳо бо натиҷаи варзишгарони тайландӣ муқоиса карда мешавад ва беҳтарин нишондод аз ин варзишгарон ҳамчун натиҷае ки баҳри муайян кардани ғолиб муайян кунанда хоҳад буд, баъдан барои мо шумо эълон мегардад. се даста дар умум иштирок карда истоданд ва маълум аст ки ҳар кадоме аз онҳо имрӯз соҳиби ҷоиза шуданашон аз эҳтимол дур нест. ва инак дастаи сеюми иштирокчии имрӯзаи мо намояндаҳои кишвари Тайланд боз ҳам Сурадет Сатиса Табҳорнчаи бо ҳамроҳии Набҳакао Сингмоли инак ба хати марра омада
расиданашон хело ҳам наздик омад. Еще один круг появился. Я думаю, казахи это первое место заняли. Думаешь? Именно все бежали, да? У меня зарядки не хватит. Наверное, это последний наш этот тур. варзишгарони кишвари Қазоқистон ҳам ҷонза пештар аз ин ба хати мара омада расиданд. Акнун чутавре мебинем дастаи дигаре ки ҳоло рақобатҳоро давом дода истодааст бояд иштироки худро дар рақобатҳои имрӯза ҷамъ бастам ва баъд аз чанд лаҳза натиҷаи ниҳоӣ онҳо ҳам барои мову шумо муайян гардида ба пуррагӣ пешниҳод мешавад. Дар ин байн бонувон акнун ба рақобатҳо мепардозанд ва инҷо чутавре болотар ишора кардам танҳо ду даста дар рақобатҳо иштирок мекунанд. Ҳарду ҳам аз кишвари Таиланд ҳастанд. баъд аз чанд лаҳзаи дигар бояд ҳаракати онҳо ҳам оғоз ёбад. ибтидо дастае ки таҳти рақами 39 яъне муайян гардидааст. Рунгарун Ратсами бо ҳамроҳии Напҳом Типҳаван дар як даста ва боз дар дастаи дигар Йимин Васана бо ҳамроҳии Каньярат Кетсҳонгланг қарор доранд ки рақобатҳои онҳоро ҳам якҷо тамошо хоҳем кард. Ду дастаи тайландӣ баҳри муайян кардани ғолиб миёни ҳам мубориза мебаранд. Гриона. Интрусуми камера мерава. Камера рафтиста о. Мо эсдиай. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст то оғози рақобатҳо барои ду дастаи бонувони тайландӣ ки гуфтем онҳо ҳам байни варзишгарони дорои имкониятҳои маҳдуд иштирок мекунанд ва ҷолиб хоҳад буд ки кадоме аз ин ҷуфти варзишгарон ё ба ислоҳ тандеми онҳо ғолиб мешаванд имрӯз, чун болотар ишора кардем ки ҳар ду даста ҳам аз кишвари Тайланд ҳастанд. Хуб, Рунгарун Ратсами бо ҳамроҳии Напом Типҳаван ва Йимин Васана бо ҳамроҳии Каньярат Кетсҳонгланг баъд аз чанд лаҳза аз паси ҳамватанони худ ҳаракатро шурӯъ мекунанд. Ва одатан дар рақобатҳои гӯем ҷуфтӣ ё ин ки инфиродӣ вақте мо шоҳиди рақобатҳо мешавем, фарқ байни лаҳзаи оғози ҳаракати варзишгарон танҳо 1 дақиқаро ташкил мекунад. Агар дар даставӣ онҷо фарқ 3 дақиқаро ташкил намуда бошад, пас ҳоло дар рақобатҳои ҷуфтӣ ва шояд рӯзҳои баъдӣ боз шумо ҷараёни рақобатҳои инфиродиро ҳам тамошо кунед, онҷо фарқ танҳо 1 дақиқаро бояд ташкил кунад байни варзишгароне ки паси якдигар ҳаракатро оғоз мекунанд. инак дастаи дуюм ки иштирокчии рақобатҳои имрӯза аст, рақобатҳоро давом дода истодаанд ва баъд аз ин боз дар бахшҳои дигар ҳам рақобатҳо сурат мегирад. инак чӣ тавре мебинед
иштирокчиёни навбатӣ ҳам тайёрӣ дида истоданд барои оғози рақобатҳо. Аршад Шайх аз кишвари Ҳиндустон дар бахши C2 албатта иштирок мекунад ва дар баробари ӯ Нопадал Мачасох аз кишвари Таиланд иштирокчии дигар аст. хуб ба ин тартиб баъд аз ҳар як дақиқа боз як нафари дигар ба рақобатҳо мепардозанд. миёни онҳо Аброр Ортиқов аз Узбекистон ҳам номнавис шудааст. хуб аз Ҳиндустон Ансари Ҷалолуддин, боз варзишгарон аз кишвари Узбекистон ҳастанд. Бунёд Ҳаид Маҳмадов бо ҳамроҳии Ғолиббек Мирзоёров. ба чӣ тавре мебинед, акнун варзишгарони ба рақобатҳо дар ин ришта мепардозанд, ки аз як пои равон албатта маҳрум ҳастанд, вале бо вуҷуди ин тайёранд дар чунин сабқатҳои бонуфуз ба таври арзанда иштирок кунанд. иштирокчии навбатӣ ки болотар гуфтем, Нападол Мачосох аз кишвари Таиланд мебошад ва ӯ акнун рақобатҳоро давом дода истодааст. албатта муҳим инҷо бо кадом пой ҳаракат кардани варзишгарон нест, не танҳо бо як пой онҳо дар рақобатҳо иштирок мекунанд. хуб ҳайати дастаи Таиланд бонувоне ки дар рақобатҳои ҷуфтӣ ҳунарнамоии худро оғоз карда буданд, чанд роз пештар аз ин барои мо шумо нишон дода шуданд ва ҳамчунин варзишгарони дигар инак яке пас дигаре ҳунарнамоии худро давом медиҳанд. Хайриот, набине, кто еще не выехал? Ару! За этим видишь ты! Аброр Ортиқов иштирокчии навбатӣ, ӯ аз кишвари Узбекистон аст. Беки на своей машине, Фарух, готовься! Ҷалолуддин Ансорӣ варзишгаре ки болотар ёдовар шудем, ӯ аз кишвари Ҳиндустон аст ва инак ӯ ҳам ба рақобатҳо мепардозад акнун.
читавра мебинед яке паси дигаре инҷо варзишгарон аз кишвари ӯзбекистон акнун рақобатҳоро давом дода истоданд ва навбат расид ба иштирокчии дигаре ки аз ӯзбекистон намояндагӣ мекунад. Ин варзишгар Бунёд Ҳаитмаҳмадов аст. баъд аз ӯ боз як ҳамватани дигараш Ғолиббек Мирзоёров ҳам бояд рақобатҳоро давом диҳад. 6 варзишгари охирине ки ба рақобатҳо пардохтанд дар бахши MC2 бо ҳам рақобат мекунанд. Як нафар варзишгари тайландӣ дар бахши MC1 аст. Тамтанҷид Ҳиран ки ӯ каме барвақттар ба рақобатҳо пардохта буд. خب باز یک ورزشکار دیگر که از ازبکستان نمایندگی میکند عوضخان پلوانوف است. او در بخش MC3 باید به رقابت‌ها پردازد. و از پس او باز در بخش MC4 ورزشکاران دیگر با رقابت‌ها آغاز میکنند. خلاص یک پس دیگر حالا ورزشکاران رقابت‌ها را دوام میدهند. تقریبا تا ساعت 15 به تنفس این ورزشکاران باید اشتراک خود را آغاز کنند. بعدا باز یک مدت تنفسی کوتاه می شود. در این بین ما از نتیجه گذشته البته آنها رو معین کرده پیشنهاد شما میکنیم، یعنی نتیجه گیری می نماییم و باز در نهایت رقابت ها در بخش آخرینی که ما شما رو انتظار است یعنی مسابقه انفرادی در آلودگی میان زن‌های امکاناتشان محدود دوام می‌یابد. مسافت برای هر کدام از پارالمپیچیان 15 کیلومتر معین شده است. بینندگان گرامی، نوبسته از نوع‌های از هم دیگر فرق داشته اشتراک می‌کرده آنها. برای مردم زنانی که در رقابت‌های این رشته اشتراک میکنند 5 کاتگوری دوچرخه ها معین شده است، از S1 تا S5 و از این خاطر هم هنگام اشتراک دیده استودید که بعضی از فرقیت ها هست، یعنی در آلودگی نه بلکه جدا جدا از همدیگر آنها به رقابت ها پرداخته استودند.
ду варзишгар аз кишвари амороти муттаҳидаи араб болотар рақобатҳоро дар бахши 34 оғоз карданд. миёни онҳо Ал-Маҳери Ҷасим Таиб ва Али Наби Ҷума Салим қарор доштанд. ва акнун дар бахши 35 варзишгари кишвари Ҳиндустон Басавараҷ Ҳоради рақобатҳоро оғоз кард. инҷо дар ин бахш албатта теъдоди иштирокчиён зиёдтар аст ва довталабон ҳам бештар баҳри пирӯзӣ ба назар мерасанд. аз ҷумла Албидвави Аҳмад аз Амороти Муттаҳидаи Араб, Маҳдӣ Муҳаммадӣ аз Эрон, Абдулло Албалушӣ аз Амороти Муттаҳидаи Араб ва ҳамчунин Азимбек Абдуллоев аз Узбекистон ҳузур доранд, ки бо тафовути 1 дақиқа аз якдигар пай дар ҳам онҳо иштироки худро оғоз мекунанд. дар маҷмӯъ 5 варзишгар аз 4 кумитаи олимпӣ. кумитаи миллии олимпии кишварҳояшон албатта дар назар аст инҷо. хуб, ин гурӯҳи варзишгарон чӣ тавре мебинед? баъзе аз мушкилие ки дар онҳо дида мешавад вобаста ба заъфи дасташон аст ки ин чизро ба эътибор ҳам гирифтаанд. болотар ҳунарнамои Аҳмад Албедвавиро дидем ки чӣ гуна оғоз кард, намояндаи Амороти Муттаҳидаи Араб, ва инак навбат ба варзишгари эронӣ расид, Маҳдӣ Муҳаммадӣ. оғози ҳаракати иштирокчиёни навбатиро якҷо мебинем. Абдулло Албалушӣ ҳоло аз Амороти Муттаҳидаи Араб барои оғоз кардани рақобатҳо тайёрӣ мебинад. имрӯз махсусан миёни паралимпичиён варзишгарони кишвари мазкур хело зиёд ба назар мерасанд. ва ногуфта намонад ки дар мусобиқае ки аз рӯзи 25 март то 30 март идома меёбад, ҳамчунин рақобатҳо миёни наврасон ва ҷавонон ҳам сурат мегирад. онҷо баъзе аз иштирокчиён ки дар рақобатҳо албатта иштирок карданд, боз ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. ҳаракати бонувони кишвари Таиланд барои мо шумо нишон дода мешавад ва чӣ тавре болотар гуфтем, ду даста аз ин кишвар дар рақобатҳои ҷуфтӣ ҳузур пайдо карданд ва ҳамун бориза байни онҳо аслан бояд сурат гирад. Рунгарун Ратсами бо ҳамроҳии Тибҳаван Набҳом ки дар ҳайати дастаи мазкур таҳти рақами 39 ҷамъ омаданд. Азимбек Абдуллоев иштирокчии навбатӣ аст ки ӯ ҳам аз Узбекистон намояндагӣ мекунад. теъдоди бештари варзишгароне ки имрӯз шумо дар рақобатҳо дида истодед аз ин кишвари ҳамсоя ташриф оварданд ба пойтахти азизамон. ва бояд бигӯям ки яке аз ҳайатҳои албатта пурра сафарбаршудаи дастаҳо ба ин мусобиқа маҳз аз ҳайати Узбекистон аст.
беш аз 20 варзишгар ташриф оварданд барои иштирок дар рақобатҳои қаҳрамонии осиё дар шоҳроҳ ва ҳамчунин қаҳрамонии осиё миёни варзишгарони дорои имконияти маҳдуд ё ба ислоҳ паралимпичиён. акнун бонувон ҳам дар бахши 34 бо ҳам рақобатҳоро оғоз карданд ва нахуст варзишгар аз кишвари Ҳиндустон Гита Рао Шамхунсинг ба рақобатҳо мепардозад ва баъд аз ӯ иштирокчии дигаре ки ҳоло тайёрида истодааст Азизахон Қосимова аст ки баъд аз чанд лаҳза оғози ҳаракати ӯро ҳам якҷо хоҳем дид. аз байни онҳое ки ҳаракатро оғоз карда буданд, яъне шурӯъ аз соати 12:30 бо вақти маҳаллӣ, яъне ҷуфти варзишгарони кишвари Тайланд ҳоло маълум мешавад он қадар натиҷаашон хуб нест ва аз расидан ба хати марра ҳам каме дуртар ҳастанд, гӯем хато нахоҳад буд. инак акнун бинандагони гиромӣ боз дар бахши дигари рақобатҳои риштаи велосипедронӣ мардон рақобатҳоро байни ҳам шурӯъ мекунанд. бояд ёдовар шавам ки варзишгаре ки ҳоло дар рӯи тасвирҳои телевизиони шумост намояндаи Амороти Муттаҳидаи Араб Ал-Ҳбаби Айёд Алӣ аст ва аз паси ӯ ҳамватанаш Ал-Даҳирӣ Рашид Саид бояд рақобатҳоро давом диҳад ва ёдовар мешавам ки онҳо дар бахши HC бо ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд. яъне ин бахши рақобатҳои велосипедронии паралимпия аст ки бо се чарха мубориза байни варзишгарон сурат мегирад. яъне гуфта намонад ки он ҳам боз дар навбати худ ба 5 гурӯҳ ҷудо мешавад. дар истилоҳи байналмилалӣ ҳамон гӯем рондани велосипед бо даст албатта тавсиф карда мешавад. хуб, аз паси онҳо боз иштирокчиёни дигар ки дар бахши H4 бо ҳам рақобат мекунанд ба рақобатҳо пардохтанд. ин варзишгари кишвари Баҳрайн Алвадаи Саид Нур аст ва дар баробари ӯ боз се варзишгари дигар баъд аз чанд лаҳза ба рақобатҳо оғоз мекунанд.
Паналай Сумас варзишгари навбатӣ аз кишвари Таиланд аст ва ӯ ҳам ҳоло бояд рақобатҳоро шурӯъ кунад. аслан бинандагони гиромӣ, чун гузориши худро дар нимаи дуюми имрӯз аз ҷараёни рақобатҳои паралимпичиён давом додем, танҳо ва танҳо як сухан метавон гуфт дар бораи ҳунару маҳорат ва иштироки ҳар кадоме аз ин варзишгарон. онҳо дорои иродаи қавӣ ҳастанд, новобаста аз оне ки чунин гӯем нуқсҳои ҷисмонӣ дида мешавад, аммо онҳо ирода ва матонати қавии худро боз ҳам барои мову шумо дар сатҳи баландтарин нишон медиҳанд ва ин маънои онро дорад ки онҳо воқеан бисёр муборис ҳастанд дар ҳаёт, ҳеҷ гоҳ дилшикаста намешаванд ва бубинед дар чунин сатҳи баланд дар мусобиқаҳои сатҳи осиёӣ, дар қаҳрамонии осиё чунин иштироки фаъоли онҳо ҳам ба назар мерасад. хуб, дар баробари ду варзишгаре ки болотар гуфтем, яъне Саид Нур Алвадоӣ аз Баҳрайн ва Таиланд, боз иштирокчиёни дигар ду нафари дигар ҳастанд ки ба рақобатҳо бояд пардозанд. яке Прашант Аркал аз кишвари Ҳиндустон ки аллакай рақобатҳоро ӯ ҳам шурӯъ кард ва иштирокчии дигар Анва Вай аз кишвари Таиланд мебошад. онҳое ки барвақттар ҳунарнамоии худро оғоз карда буданд, инак тадриҷан ба хати марра омада расида истоданд ва оғози рақобатро барои Анва Вай мову шумо ҳоло якҷо мебинем. чӣ тавре гуфтам, варзишгарони дорои имконияташон маҳдуд ба 7 категорияи гуногун ҷудо мешаванд. яъне онҳое ки мушкилиҳо доранд бо сутунмуҳра ва пушти худ, дигаре дар бахши рақобатҳое ки албатта боз дар велосипедронӣ гӯем бо пой ё бо дасти худ мушкил доранд, бо яке аз онҳо албатта иштирок мекунанд. ӯ ба ҳамчунин чӣ тавре мебинед, иштирокчиёни дигар ҳам ҳоло рақобатҳоро давом дода истоданд ва ин варзишгар дар бахши H5 иштирок мекунад. намояндаи кишвари Таиланд Танатарит Сунгчамарат. хуб, ҳайати дастаи Таиланд бонувоне ки иштирок карданд дар мусобиқаи имрӯза, инак ба хати марра мерасанд ва бибинед чӣ гуна ашк мерезанд. онҳоро дарк кардан мумкин аст ҳамин лаҳзаҳо. бинандагони гиромӣ, дар паси ин ҳама иштирок ва ҳунарнамоие ки онҳо доранд дар ин мусобиқа, чӣ гуна азобу гӯем тайёриҳои зиёде нуҳуфтааст ки онҳо тӯли давраҳои муайян омодагӣ диданд барои иштирок дар чунин сатҳи баланди рақобатҳо ва инак имрӯз имкон доранд барои ба даст овардани медал дар чемпионати осиё мубориза баранд. акнун давоми чанд дақиқа дар пеши истода, бинандагони гиромӣ, мо шуморо
оғози рақобатҳо дар ин ё он бахш интизор нест, балки онҳое ки иштироки худро шурӯъ карданд бояд ба хати марра омада бирасанд ва баъдан боз гурӯҳи варзишгарони дигар яъне бонувон ва мардон дар сабқатҳои гуногуни инфиродӣ ки дар ҷараёни албатта рақобатҳо мебояд 15 километр масофаро тай кунанд ва дорои имкониятҳои маҳдуд ҳастанд, боз ба рақобатҳо мепардозанд. имрӯз рӯзи якум аст, аммо теъдоди иштирокчиён ва бахшҳои гуногуни муқарраршуда дар доираи қаҳрамонии осиё зиёд буд ва баъз муборизаҳои ҷолибу диданӣ ҳам миёни иштирокчиён ҳоло ба назар мерасад. мо натиҷаи умумии ҳар кадоме аз варзишгаронро баъдан бинандагони гиромӣ албатта ба сами шумо мерасонем ки чӣ миқдор вақт сарф шуд барои убур кардани масофаи муқаррар гардида барои ин варзишгарон. аброр ортиқов ки аз ӯзбекистон буд ва таҳти рақами 32 сарчин шудааст, ба хати марра расиду дар бахши 32 иштирок мекунад дар рақобатҳои имрӯза. хуб иштирокчиёни дигар ҳам тадриҷан ҳунарнамоии худро кӯшиш карда истодаанд ба нуқтаи ниҳоӣ расонанд. басо ҷолиб аст албатта тамошои рақобати байнихудии варзишгароне ки дар умум албатта дар велосипедронӣ ва дар бахшҳои гуногуни он бо ҳам сабқат мекунанд. ин риштаи варзиш тақрибан оммавӣ ва дастрас ҳам ҳаст, гӯем барои ҳар як нафар хато нахоҳад буд. аз сини соли хурдӣ кӯдакону наврасон хело зиёд майл доранд ба рондани велосипед ва аллакай аз ҳамон даврае ки гӯем каме ба по рост мешаванд ба пуррагӣ дар рӯи велосипедҳои худ онҳо имкон пайдо мекунанд ки ба ин риштаи варзиш тадриҷан машғул шаванд. албатта ба саломатии инсон бениҳоят фоидаи зиёд дорад ин риштаи варзиш ки гуфта мешавад яке аз он риштаҳои варзише аст ки албатта дар баробари оммавӣ будан ба солимии ҷомеа ва тарбияи ҷисмонии сокинон саҳми бениҳоят калони худро метавонад гузорад. варзишгар аз кишвари Таиланд Киран Тумтанаҷид ки таҳти рақами 17 дар рақобатҳои имрӯза сабти ном шуда буд ба хати марра омада расид ва дар бахше ки ӯ иштирок мекард, бинандагони гиромӣ, танҳо як нафар ҳузур дошт, танҳо худи ӯ, яъне дар бахши 31.
бахши рақобатҳо дар велосипедҳое ки се чарх доранд чӣ тавре ман болотар ишора кардам аз бахшҳои дигаре ки миёни паралимпичиён аст фарқ мекунад. ва боз дар навбати худ велосипедронии сечарха аз навъҳои гуногун иборат аст ки одатан ба ду гурӯҳ онҳо ҷудо мешаванд. яке он варзишгароне ки бевосита дароз кашида ё хоб рафта гӯем велосипедро меронанд ва дигаре он гурӯҳи варзишгароне ки нишаста дар як мисли сабад монанд ҷое ки дар байн муайян шудааст ҳаракатро давом медиҳанд. мусабаби он ки дар якҷоягӣ бисёриҳо рақобатҳоро оғоз карданд, бинандагони гиромӣ яке паси дигаре онҳо боз ба хати марра ҳам омада расида истоданд ва инак варзишгаре ки аз ҷумҳурии исломии Эрон буд ба хати марра омада расид ва ин варзишгар дар бахши рақобатҳои 35 иштирок кард. маҳдӣ муҳаммадӣ иштирокчии навбатӣ ки аллакай масофаро пурра убур кард намояндаи Амороти Муттаҳидаи Араб аст. аҳмад албидвавӣ ва инак ӯ ҳам ба хати марра омада расид. طبق برنامه برگزاری رقابت‌ها باز روزهای بعدی هم ما و شما رو سبقت‌های بسیار جالب و دیدنی انتظار است. برای مثال پگاه 26 مارت مسابقه انفرادی در علیحدگی میان مردها جوانان تا 23 ساله صورت میگیرد در مسافت 24 کیلومتر و بعدا باز مسابقه انفرادی در علیحدگی میان جوانان با درازی 24 کیلومتر باید صورت گیرد و همچنین مسابقه انفرادی در علیحدگی میان زنها و جوانان که بعد از نصف روزی البته برپا میشود. آنها با درازی 15 کیلومتر با هم رقابت میکنند. روز 27 مارت باشد سبقت انفرادی در علیحدگی میان مردها در درازی 24 کیلومتر. سپس پایگاه انفرادی در علیحدگی میان زنها با درازی 24 کیلومتر و پایگاه انفرادی در علیحدگی میان زنها یعنی جوانان تا 23 ساله با درازی 24 کیلومتر در نظر است. خب روز 28 مارت پایگاه انفرادی عمومی میان مردها بین جوانان تا 23 ساله با درازی 130 کیلومتر صورت میگیرد. خود همان روز اینچنین سبقت انفرادی عمومی میان مردها و جوانان صورت میگیرد با درازی 111 کیلومتر و باز مسابقه انفرادی عمومی میان زنها و جوانان با درازی 61 کیلومتر
дар пеш моро интизор аст. сипас рӯзи 29 март сабқатҳои инфиродии умумӣ миёни мардҳо ба дарозии 175 километр, рақобатҳои инфиродии умумӣ байни занҳо ба дарозии 111 километр, мусобиқаи инфиродии умумӣ байни занҳои ҷавони то 23 сола ба дарозии 111 километр интизор аст. Ва рӯзи ниҳоӣ рӯзи 30 март бошад. мусобиқаи инфиродии умумӣ байни мардҳо, дӯстдорон ва устодони варзиши велосипедронӣ ба дарозии 111 километр сурат мегирад. масофае ки нисбатан тӯлонитар ҳастанд берун аз душанбе, яъне ба самти шаҳри бохтар, маркази маъмурии вилояти хатлон сурат мегиранд тавассути шоҳроҳи нави бунёд шуда. албатта нуқтаи аввал ва анҷом боз ҳам маркази пойтахти кишварамон майдони дӯстӣ ва муҷассамаи назди шоҳ Исмоили Сомонӣ хоҳад, муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ дар майдони дӯстии пойтахт хоҳад буд. ҳамзамон рӯзи 30 март баъдан бегоҳӣ маросими пӯшидашавии расмии мусобиқа ҳам сурат мегирад. маврид ба зикр аст ки дар қаҳрамонии Осиё дар риштаи дучархаронӣ ки аз 25 то 30 март дар Тоҷикистон сурат мегирад, иштироки беш аз 400 варзишгар аз 27 давлати қора дар назар аст. ва барои 18 маҷмӯи медалҳо дар 6 масофа мардону занон дар чемпионати Осиё бо ҳам мубориза мебаранд. боз дар бахши албатта рақобатҳои паралимпӣ ҳам варзишгарон ки теъдодашон зиёд аст, миёни ҳам барои муайян кардани беҳтаринҳо талош меварзанд. масофаи муқарраршуда барои паралимпичиён ҳам чӣ тавре мебинед 15 километр таъин шудааст. як қисми онҳо аллакай масофаро ба пуррагӣ убур карданд ва ба хати марра ҳам омада расиданд. натиҷаи ниҳоӣ баъд аз чанд лаҳза аз ҷониби ҳамкорони мо ва гурӯҳи техникии федератсияи осиёии ин риштаи варзиш тайёр мегардад ва баъдан шуморо бо онҳо шинос хоҳем кард. дар ин байн оло имкон дорем ки ҳунарнамоӣ он варзишгароне ки бо велосипедҳои сечарха албатта рақобат карда истоданд пешниҳоди шумо намоем. иштирокчи таҳти рақами 23 Ал-Ҳбаби Айёд Али дараш аз Амороти Муттаҳидаи Араб. чанд рӯза пештар аз ин ҳаракаташ барои мо шумо нишон дода шуд ва дар баробари ӯ Рашид Саид Ал-Доҳирӣ баъд аз чанд лаҳза бояд ҳаракатҳои ӯро ҳам якҷо бубинем. ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, бинандагони гиромӣ, бозии Олимпии Токио бо сабабҳои барои мо шумо маълум дар соли 2020 не балки дар соли 2021 сурат гирифт ва баъд аз хотимаи бозиҳои тобистонаи Олимпӣ боз рақобатҳо дар бахши паралимпӣ ҳам сурат гирифт ва он ҷо дар умум яке аз бахшҳои бисёр ҷолибу диданӣ аз рақобатҳои велосипедронӣ ба ҳисоб мерафт ки ҳам дар шоҳроҳ ва ҳам дар масири кӯчак албатта бо ҳам варзишгарон мубориза бурданд ва дар умум агар бигирем дар бахши
рақобатҳои риштаи велосипедронӣ тими Британияи Кабир натиҷаи беҳтарро нишон дод. 10 тилло, 11 нуқта ва 3 биринҷиро ба даст оварданд. Дар умум 24 медал дар бозии олимпии гузашта, дар бозии паралимпии гузашта дактараш бинандагони гиромӣ. Ва дастаи Нидерланд бошад соҳиби 9 тилло, 3 нуқра ва 4 медали биринҷӣ шуд. Ҳамчунин Фаронса, Австралия, Олмон, Чин, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Кумитаи олимпии Русия, Ирландия ва Словакия дар 10-гонаи аввал қарор гирифтанд. аз байни дастаҳои осиёӣ ба ғайр аз Чин инчунин натиҷаҳои бисёр хубро Ҷопон нишон дод ки самурайҳо дар зинаи 12-ум рақобатҳоро ҷамъбаст карданд. Танҳо 2 медали тилло онҳо дар рақобатҳои велосипедронии паралимпии Токио 2020 соҳиб шуданд. Панҳо гуфта намонад ки инчунин ҳар сол чемпионати ҷаҳон дар шоҳроҳ миёни паралимпичиён сурат мегирад. Агар ба натиҷаи рақобатҳое ки дар соли 2021 буд таваҷҷӯҳ кунем, пас тими миллии Италия он ҷо ҳунарнамоии бисёр хуб нишон дод. Нидерланд, Британияи Кабир, Олмон, Фаронса, Канада, Испания, Шветсия, Колумбия ва Африқои Ҷанубӣ дар 10-гонаи аввал ҷо гирифтанд. аз варзишгарони кишварҳои осиёӣ он қадар натиҷаҳои хуб дар охирин чемпионати ҷаҳон оид ба велосипедронӣ байни паралимпичиён ба назар нарасид. он гурӯҳи варзишгароне ки бо сечарха дар велосипедронӣ имрӯз бо ҳам мубориза бурда истоданд, ҳоло сабқатҳоро давом медиҳанд. дар умум имрӯз варзишгароне ки иштирок карда истодаанд дар қаҳрамонии Осиё дар бахши паралимпии велосипедронӣ бо сечарх 7 нафар варзишгар ҳузур доранд. дар бахши HC 2 нафар намояндаҳои Амироти Муттаҳидаи Араб, дар бахши H4 варзишгарони Баҳрайн, Ҳиндустон ва боз 2 нафар аз Таиланд ва дар бахши H5 бошад танҳо 1 варзишгар аз кишвари Таиланд. аксари иштирокчиёни дигар ки қаблан дар бахшҳои C5, C4, C3, C2 ва дигарон рақобатҳоро оғоз карда буданд, аллакай ба хати марра омада расиданд ва танҳо он гурӯҳи варзишгароне ки гуфтем дар велосипедронии сечарха иштирок мекунанд ва бо дастонашон албатта бештар ҳаракат мекунанд, ҳоло муборизаро давом дода истоданд.
خب چطور میبینید اشتراکچیان آیسته آیسته البته به خط مرا هم نزدیک میشوند و اینجا ورزشکار است امارات متحده عرب برای ما و شما نشان داده شد که تحت رقم 23 امروز رقابت رو آغاز کرد البابی ایاد علی و اینک او به خط مرا آمده رسید همراه او هموطنش الدهیری رشید سعید هم رقابت کرده ایستاده است و شاید بعد از چند لحظه به خط مرا رسیدن او رو هم ببینیم چون نقطه آغاز حرکتی این دو ورزشکار است هم 1 دقیقه تفاوت داشت از این خاطر شاید کمی دیرتر از ایاد علی رشید سعید به خط مرا آمده برسد قطع نظر از اون که بینندگان گرامی بعضی از ورزشکاران بسیار خوب میدونند که نتیجه نشان میداده آنها شاید در قیاس با رقیبانشون اونقدر به هم نیست و خیلی با تفاوت نظر است از اونها قفا هم میمونند اما ببینید چگونه تلاش میکنند تا اینکه با نشان دادن اراده و متانت واقعی ورزشی خود در چنین صحنه‌های بین المللی حداقل تلاش نمایند که تا به خط مرا به پورگی آمده رسند و این بسیار مهم است برای ورزشکاران به خاطر آنه که این بیانگری گویم همان روح شکست ناپذیر آنها در همه عرصه ها و خاصتا در ورزش می باشد. اگرچنده از یک جهت آنها ضعف دارند، نقص دارند، ولی از جهت دیگر آن را با داشتن چنین خصلت‌های بسیار نیک انسانی مثل اراده قوی و متانت آهنین خود می توانند جبران کنند. و این واقعا هم شایسته تحسین و آفرین خواندن است که چگونه آنها با این نتیجه ها نویل می شوند. خودی اینکه آنها با چنین رفتی زندگیشون کوشش میکنند
боз ба варзиш машғул шаванд ва пайваста ба шуғлҳои дигаре рӯ оранд ки дар гӯем беҳтару хубтар гузаштани умри онҳо кӯмакрасон бошад. баёнгари бисёр чизҳо аст. инсон воқеан ҳам дорои иродаи қавӣ аст ва метавонад ҳама чизро бо ҳамин ирода. чин шуда буд ба хати марра омада расид. ин варзишгар аз кишвари Таиланд буд. Танатарит Сонгчамрат. иштирокчии навбатӣ ки аз кишвари Ҳиндустон аст, ӯ ҳам инак ба хати марра омада мерасад. Гита Рао Шамҳусинх, бонуе ки чанд лаҳза пештар аз ин ба хати марра омада расидани ӯро якҷо бо шумо дидем. ба ин тартиб бинандагони гиромӣ, аксари иштирокчиёни рақобатҳои паралимпӣ ҳам миёни мардон ва ҳам миёни занон ки чанд лаҳза пештар аз ин рақобатҳоро шурӯъ карда буданд, аксарияташон ба хати марра омада расиданд ва вақти натиҷагирӣ кардан аз ҳунарнамоии онҳо ҳам албатта
фаро мерасад. бояд ёдовар шавам ки нимаи дуюми имрӯз бо рақобатҳои ҷуфтӣ шурӯъ шуд ки он ҷо 5 даста аз 3 кумитаи олимпӣ аз тоҷикистон, аз Таиланд ва аз Қазоқистон иштирок карданд. Аз Таиланду Тоҷикистон 2 дастаӣ ва аз Қазоқистон бошад танҳо 1 даста. хуб, баъдан бонувон дар рақобатҳои ҷуфтӣ ҳунарнамоӣ карданд. Сипас мо рақобатҳои инфиродиро миёни паралимпичиён дидем ки дар бахшҳои гуногуни ҷудошуда ва вобаста ба категорияҳои муайян бо ҳам сабқат карданд ва аксари онҳо ҳамчи тавре болотар ишора намудам тадриҷан ба хати марра омада расида истоданд, вале баъзе аз онҳо ҳоло ҳаракати худро давом медиҳанд. миёни онҳо яке аз иштирокчиёне ки агар хато накунам аз Амироти Муттаҳидаи Араб аст, ҳоло рақобатҳоро давом дода истодааст. хуб, тибқи нақша моро дар пеш боз рақобатҳои паралимпичиён албатта интизор аст. ҳам бонувон ва ҳам мардон инҷо дар рақобатҳо бояд иштирок кунанд. акнун он иштирокчиёне ки баъд аз чанд лаҳза рақобатҳоро давом медиҳанд, аллакай ҷойҳои худро ишғол карданд ва тайёрӣ мебинанд барои шурӯи сабқатҳои имрӯза. бояд бигӯям ки миёни онҳо албатта аксаран варзишгароне ҳастанд ки ҳоло таҷрибаи чандон зиёди иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалиро надоранд. ва ногуфта намонад ки қаҳрамонии навбатии Осиё ки дар душанбе ҷараён дорад, як марҳилаи бисёр хуби тайёрӣ барои варзишгарон ҷиҳати иштирок дар бозиҳои осиёӣ соли 2022 ҳам ба ҳисоб меравад ки моҳи сентябр моҳу шуморо боз ҳам форуми бузургу бошукӯҳи варзишӣ дар қораи Осиё интизор аст ки дар 4 сол як маротиба сурат мегирад. қаблан дар ҷакартаи Индонезия сурат гирифта буд соли 2018. хуб, бонуи аввале ки рақобатҳоро оғоз кард Гардерия Радешаям Ҷотти буд аз кишвари Ҳиндустон дар бахши 32. иштирокчии навбатӣ аз кишвари Таиланд аст. Понгчай Янаруди ӯ дар бахши H2 ҳоло бояд сабқатҳоро оғоз кунад. масофаи муқарраршуда барои онҳо 15 километр аст. умуман дар рақобатҳои паралимпичиён барои ҳар кадоме аз бахшҳо новобаста аз категорияҳое ки баъдан боз ба зергурӯҳҳо ҷудо мешаванд онҳо масофаи муайяншуда 15 километрро ташкил мекунад. дар ин байни иштирокчиёни дигар ҳам тайёрӣ дида истоданд. баъд аз чанд лаҳза Азиз Отахоҷаев аз Узбекистон дар бахши T1 рақобатҳоро шурӯъ мекунад. ба ӯ иҷозат дода шуд ва аз паси ӯ боз иштирокчии дигар барои оғози рақобат ҳоло бояд тайёрӣ бубинад. варзишгари дигаре ки бо
велосипеди сечарха албатта рақобатҳоро давом медиҳад. Дадахонов Саид Ҷаббор мебошад. ӯ ҳам аз кишвари Узбекистон намояндагӣ мекунад. умуман биштавре шумо имрӯз дида истодед дар сабқатҳои ҳам даставӣ ва ҳам инфиродӣ, инфиродӣ миёни паралимпичиён варзишгарони зиёде аз кишвари Узбекистон ҳузур доранд. маслан ҳайати бисёр мукаммал ва пурра ҳамсафар баршудааст. гӯем аз ин кишвар хато нахоҳад буд. Саид Ҷаббор Дадахонов инак варзишгаре аст ки боз ҳам дар бахши T1 қувваозмоӣ мекунад бо ҳамватанаш Азиз Отахоҷаев ва инак ба ӯ ҳам иҷоза дода шуд то рақобатҳоро шурӯъ намояд. варзишгари навбатӣ ки аз кишвари Таиланд аст, Крит Саомомуанг ба ҳисоб меравад. ӯ дар бахши Т2 ба рақобатҳо мепардозад ва танҳо як ҳариф дорад ки баъдан ҳарифи ӯро ҳам ба шумо муаррифӣ хоҳем кард. як 11 километри масофаро тай кард. варзишгаре ки дар бахши H2 иштирок мекунад. Янаруди Понгчай. хуб, ҳарифи Крит Самомуанг аз кишвари Таиланд Баҳодур Одинаев аст аз кишвари Узбекистон ва ҳоло ӯ ҳам тайёр аст ки рақобатҳоро шурӯъ кунад. тибқи феҳристе ки мо дар даст дорем, охирин иштирокчӣ дар сабқатҳои имрӯза Одина Ҳамдамова мебошад. ӯ аз кишвари Узбекистон аст ва дар бахши рақобатҳо миёни бонувон дар Т2 албатта иштирок мекунад ва бояд бигӯям ки миёни бонувон танҳо як нафаре аст ки имрӯз дар ин бахш бояд ба рақобатҳо пардозад. боқии иштирокчиёни дигар ҳамагӣ мардон буданд дар бахши T1 ва T2 ки қаблан онҳоро ба шумо муаррифӣ кардем ва аксари онҳо ҳам боз аз кишвари Узбекистон ҳастанд. танҳо як нафар аз Таиланд, 3 нафари дигар аз Узбекистон. хуб, инак охирин иштирокчӣ ҳам ба рақобатҳо пардохт ва яке паси дигаре варзишгарон ҳоло талош меварзанд то ин ки 15 километр масофаи муқарраршударо тай намуда бо натиҷаи беҳтарин ба хати марра омада расанд. як 13 километри масофа инак сипарӣ шуд барои Крит Саомуанг. иштирокчиёни дигар бошад бо суръат ҳаракати худро давом дода истоданд. аз ҷумла барои мову шумо
ҳоло ҳаракати варзишгари кишвари ӯзбекистон нишон дода мешавад ки 12 километри масофаро азиз отахоҷаев убур кард. ҳанӯз аз байни иштирокчиёне ки қаблан рақобатҳоро шурӯъ карда буданд нафароне ҳастанд ки ба хати марра омада нарасиданд ва яке аз онҳо варзишгари кишвари Ҳиндустон аст ки инак ҳоло талош дорад то ба хати марра омада бирасад ва инчунин иштирокчии дигар ки воқеан суръати нисбатан пасттар дорад дар қиёс бо дигарон ҳоло беш аз нисфи масофаи муқарраршударо тай кард ва баъд аз он ки аз назди боғи устод айнӣ аз ҳамон гардише ки он ҷо қарор дорад чарх зад фикр дорам метроҳои баъдиро ӯ метавонад бо натиҷаи беҳтар сипарӣ кунад. Саид Нур аз Амороти Муттаҳидаи Араб аст. чун аз нуқтае ки болотар барои мо шумо ҳаракати ӯро нишон додан каме нишеби дар пеш аст. Саид Нур метавонад ҳамин як миқдор масофаи муайянро бо суръати нисбатан баландтар убур кунад. албатта барои ин гурӯҳи варзишгарон худи иштирок дар чунин мусобиқаи сатҳи баланд аллакай як дастоварди шоёни таҳсин ва гӯем як ҷоизаи пурифтихорам ҳаст. онҳое ки боз танҳо бо иштироки худ қонеъ намешаванд ҳатман баҳри ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ талоши ҷиддӣ мекунанд. 3,4 километри масофаро инак тай мекунад варзишгари кишвари Ӯзбекистон ва бояд бигӯям ки нуқтаи оғоз чӣ тавре болотар ишора кардем аз назди муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ аст. баъдан то ба наздикӣ гардише ки албатта дар паҳлӯи меҳмонхонаи Серена қарор дорад варзишгарон мераванд. Сипас боз тавассути хиёбони Рудакӣ ҳаракати худро ҷониби маҳаллаи Чорбоғ давом медиҳанд ва аз он ҷо боз зимни баргашт албатта миёни паралимпичиён каме тафовут ҳаст. То ба боғи устод Садриддини Айнӣ онҳо мераванд ва аз он ҷо боз баргашта ба Қафо ва нуқтаи аввале ки ҳаракатро оғоз карда буданд онҳо бармегарданд, яъне ба майдони дӯстии пойтахт. варзишгари дигаре ки аз Ӯзбекистон ҳоло намояндагӣ карда истодааст 2,6 километри масофаро тай кард. Саидҷаббор Дадахонов аст ин варзишгар. дар баробари ӯ боз Баҳодур Одинаев аз Ӯзбекистон иштирок карда истодааст ва миёни бонувон ҳамчунин Одина Ҳамдамова ки болотар дар мавридаш истода гузаштем. ногуфта намонад ки дар бозиҳои олимпӣ дар бозиҳои паралимпӣ гузашта варзишгарони кишвари Ӯзбекистон ҳунарнамоии хуб нишон доданд, аммо дар бахши рақобатҳои велосипедронӣ онҳо соҳиби нишонҳо нашуданд. аммо дар бахшҳои дигар онҳо тавонистанд дар қатори ҷоизадорон ҷои муайяни худро албатта ишғол кунанд. ҳамон тавре болотар ишора шуд, бо суръати нисбатан баландтар Саид Нур метавонад акнун метроҳои дар пеш истодаро убур кунад ва тақрибан ҳеҷ ҳаракате аз ҷониби ӯ дида намешавад.
ва танҳо ба ӯ зарур аст ки дуруст идора кунад дар ҳамин лаҳзаҳо велосипеди худро. яъне ҳолати табиӣ ба ӯ дар ин лаҳзаҳо бисёр хуб кӯмак ҳам мерасонад. ҳарчанд ибтидо маҳз ҳамин гуна албатта вазъият боис шуда буд ки каме суръати ӯ коҳиш ёфта оҳиста оҳиста ҳаракаташ идома ёбад. ягона бонуе ки болотар дар мавридаш гуфтем дар рақобатҳои имрӯзаи T2 иштирок карда истодааст. аз кишвари Ӯзбекистон мебошад Одина Ҳамдамова ва ӯ ҳоло ҳаракати худро давом медиҳад. хуб, аз байни иштирокчиёни дигаре ки чанд лаҳза пештар аз ин рақобатҳоро шурӯъ карданд, ҳоло ҳаракати варзишгари кишвари Таиланд барои мо шумо нишон дода мешавад. Понгчай Янарудӣ ӯ дар бахши H2 иштирок карда истодааст. хуб, аз ӯ барвақттар Гадерия Радешиам Ҷотти аз Ҳиндустон дар бахши C2 миёни бонувон рақобатҳоро шурӯъ карда буд. ва боз баъд аз ин ду варзишгар 5 нафари дигар ба рақобатҳо пардохтанд. дӯстони гиромӣ, сабқатҳо бисёр ҷолиб ва босуръат идома доранд бо иштироки варзишгароне ки акнун дар охир ба рақобатҳо пардохтанд ва чӣ тавре мебинед ҳар кадоме аз онҳо бо азму иштиёқи бузурге дар сабқатҳои имрӯзаи паралимпии осиёӣ иштирок карда истоданд. дар воқеъ инам бори аввал аст ки дар якҷоягӣ ҳам қаҳрамонии осиё дар шоҳроҳ ва ҳамзамон бо ин албатта мусобиқаи паралимпӣ миёни варзишгарони кишварҳои мухталифи осиёӣ сурат гирифта истодааст. яъне дар доираи танҳо як мусобиқае ки дар як шаҳр аст. ва ин баёнгари он аст ки то кадом андоза имрӯз таваҷҷӯҳ ҳам албатта ба
рақобатҳои гӯем маъмулии велосипедронӣ аст ва ҳам ба иштироки он варзишгароне ки дорои имкониятҳои маҳдуд ҳастанд. Яъне онҳо худро ҷузъи ҷудонашавандаи ҷомеаи варзишӣ ҳам дар кишварҳояшон ва ҳам дар миқёси осиёву ҷаҳон метавонанд бо ин роҳ эҳсос кунанд, ки ин аз ҳама фикр дорам эҳсоси беҳтарине аст, ки онҳо метавонанд бо иштирок дар чунин мусобиқаҳо онро ба худ гиранд. намои умумии шаҳри басу зебову дилнишини Душанбе бори дигар барои мову шумо нишон дода мешавад. дар воқеъ бояд бигӯем, ки сарфи назар аз таърихи қадимӣ ва чандинасраи худ Душанбе дар харитаҳои ҷуғрофии олам нисбатан дертар сабт шудааст. ҳолон ки аз замонҳои қадим то барқароршавии ҳокимияти шӯравӣ Душанбе маркази тиҷоратӣ буд ва яке аз минтақаҳои муҳими роҳи бузурги Абрешим ҳам ба ҳисоб мерафт. қобили зикри махсус аст, ки пойтахти азизамон шаҳри Душанбе маҳз дар замони соҳибистиқлолии мамлакат бо ташаббусу ғамхории ҳукумати кишвар ва азму талоши мақомоти ҳокимияти иҷроияи давлатии шаҳри Душанбе дар байни шаҳрҳои минтақа тадриҷан мақоми манзилати миллӣ ва ҷойгоҳи шоистаи худро пайдо карда, айни замон ба яке аз шаҳрҳои сабзу хуррам, ободу зебо ва рушдёбанда табдил ёфтааст. ва дар ин муддати на чандон тӯлонӣ эъмор гардида ин даҳҳо корхонаҳои истеҳсолӣ, муассисаҳои таълимиву тандурустӣ ва фарҳангӣ, боғу гулгаштҳо, иншооту биноҳои замонавии маъмуриву хизматрасонӣ аз қабили китобхонаи миллӣ, осорхонаи миллӣ, маркази бузурги тиҷоратӣ ва бинои муҳташами Кохи Наврӯз ба симои шаҳри Душанбе ҳусни тозазаъм карданд ва рӯз ба рӯз боз иншоотҳои дигар ҳам бунёд шуда истодаанд. Хуб, инак иштирокчие ки аз Амороти Муттаҳидаи Араб буд ба хати марра расид ва дар қиёс бо ҳамватанаш Айёд Алӣ натиҷаи Рашид Саид албатта нисбатан заифтар аст, аммо муҳим барои ӯ убур кардани ҳамин масофа аз нуқтаи аввал то ба охир буд. мисле ки дар марафонҳо мо одатан мебинем, бинандагони гиромӣ, ҳатто варзишгароне ки медонанд натиҷаи онҳо дар қиёс бо пешсафон метавонад ҳатто то 1 соат тафовут ҳам дошта бошад, аммо бо вуҷуди ин рӯҳан шикаста намешаванд ва чун азму талошашон қавӣ аст, аз нуқтаи аввал то ба нуқтаи ниҳоӣ масофаи муқарраршударо онҳо тай мекунанд. инҷо ҳам чунин як ҳунарнамоии бисёр хуби Рашид Саидро дидем. майдони дӯстии пойтахт боз ҳам дар арафаи истиқбол аз ҷашни Наврӯзи Хуҷастапай намуди идона касб кард ва читавра мебинед дар гӯшаву канори он унсурҳои хоси ин иди миллии кишварамон насб шудааст ва дар гӯшаи дигари он бошад табақи бузургу баланди сабзаи наврӯзӣ ки 7 қабатро ташкил мекунад ва аз поён ба боло албатта хурд шуда меравад. ҷойгир аст ва ин ҳамчун рамзи асосии Наврӯз албатта дар кишвар ва дар минтақаҳои дигари Осиёи марказӣ ва умуман тамоми кишварҳое ки дар сартосари дунё аз Наврӯз таҷлил мекунанд ба назар мерасад. иштирокчие ки аз кишвари Таиланд аст, инак ҳаракати худро ӯ ҳам давом дода истодааст. Янаруди Понгчай инҷо варзишгари кишвари Ҳиндустонро ҳам барои мо шумо нишон медиҳанд. Гадерия Радхишем Ҷотти иштирокчие ки таҳти рақами 37 сарчин шудааст аз кишвари Ҳиндустон, ӯ ҳам рақобатҳоро давом дода истодааст. албатта читавре мебинед гурӯҳи варзишгароне ки нуқсои гуногуни албатта
ҷисмонӣ доранд, боз ба категорияи гуногуни варзишгароне ки бо ҳам рақобат мекунанд ҷудо карда мешаванд. яъне бо ин роҳ имкониятҳои варзишгароне ки дар бахшҳои гуногун бо ҳам сабқат мекунанд баробар карда мешавад, то ин ки аз нигоҳи ҷисмонӣ албатта ягон афзалияте нисбат ба ҳарифони худ онҳо пайдо накунанд дар сабқатҳое ки иштирок мекунанд. иштирокчие ки таҳти рақами 30 номнавис шудааст Азиз Отахоҷаев аст. инак ӯ ҳоло беш аз нисфи масофаи муқарраршударо убур кард. дар баробари он иштирокчиёне ки болотар ёдовар шуданд, бинандагони гиромӣ, боз варзишгарони дигар ҳам инак рақобатҳоро давом дода истоданд. 614 километри масофаро охирин иштирокчие ки имрӯз ба рақобатҳо пардохт убур кард аллакай ин бону Одина Ҳамдамова номунасабаш аст ки аз кишвари Ӯзбекистон мебошад ва воқеан ҳам باید اعتراف کنیم که ببینید در قطار مردان اشتراک بانوان در این مسابقه چگونه خوب و بسیار فعال به نظر می رسد. البته تیم ازبکستان امروز در رقابت‌های دستوی در میان بانوان یکچین شده توانستند نتیجه بسیار ارزنده رو نشان دهند و آنها حتی عنوان قهرمانی رو هم به دست آوردند. حتی از یکی از مدعیان اساسی این رقابت‌ها تیم قزاقستان آنها پیش گذاشتند. قزاقستانی که در قهرمانی گذشته آسیا میانی بانوان جای دوم رو اشغال کرده بود و انتظار می‌رفت این دفعه آنها امکان پیدا میکنند تا صاحب مدال طلا شوند، اما آنها با تفاوت کم زیادتر از 9 ثانیه از همتایان ازبک خود قفا موندند. дар сартосари дунё имрӯзҳо албатта ҳаракатҳои гуногуни экологӣ барои истифодаи бештар аз велосипед ба ҷои автомобилҳо албатта сурат мегирад. мано гуфта намонад ки дар ин замина махсусан кишварҳои мутараққии аврупо мисли Нидерланд, Олмон, Норвегия, Белгия, Финляндия ва кишварҳои дигар хело фаъол ҳастанд. ва албатта машғул шудан ба ин риштаи варзиш имкон медиҳад ки мо бо яке аз роҳҳои бисёр маъмулӣ ва гӯем дастрас барои беҳтар кардани саломатии худ талош варзем ва ҳамзамон бо ин риштаи варзиш фоидаҳои зиёде дорад ҳам барои ҷисми инсон ва ҳам барои гӯем дар оянда гӯем дар рӯзҳои истироҳатии худ беҳтару хубтар гузарондани он ё сафар кардан бо
ҳайати дӯстону ҳамсабақон ба ин ё он мавзеъ ки албатта миёни сокинони кишвар ҳам маҳбубияти хосе дорад ва мо дар кӯчаву хиёбонҳои гуногуни ҳам шаҳри Душанбе ва ҳам дар миқёси кишвар ин чизро борҳо мушоҳида кардаем ки чӣ гуна наврасони ҷавонони мо майли зиёде доранд ба велосипедронӣ ва умуман машғул шуданд бо ин риштаи варзиш. фикр дорам ҳамин баргузории ин мусобиқа ва инъикоси пурраи он тавассути шабакаҳои телевизионӣ имкон фароҳам меорад то як самимияте, як муҳаббате, меҳре дар қалби он гурӯҳи тамошобинони мо ки нисбатан силу солашон хурдтар аст пайдо шавад ва онҳо ҳатман мароқ зоҳир мекунанд ба ин риштаи варзиш ва кӯшиш менамоянд ки дар оянда ба ин риштаи варзиш машғул шаванд. Гадерия Ҷоти варзишгари кишвари Ҳиндустон болотар барои мову шумо нишон дода шуд ва акнун ҳаракатҳои ӯро боз дар идома метавонед бубинед. аз паҳлӯи боғи ба номи Аҳмадӣ Дониш мегузарад ва ҳамчунин варзишгарони дигаре ки имрӯз дар рақобатҳо иштирок карданд. Крит Сао Муанг аз кишвари Таиланд инак чанд лаҳза пештар аз ин дар рӯи тасвирҳои телевизиони мову шумо буд. хуб боз аз иштирокчиёни дигар ҳунарнамои Баҳодур Одинаев, Саид Ҷаббор Дадахоновро аз Ӯзбекистон ҳам метавонем ёдовар шавем. чӣ тавре болотар ишора рафт, таърихи пайдоиши риштаи варзиши велосипедронӣ миёни паралимпичиён ба солҳои 80-уми асри гузашта рабт дорад. он солҳо аввалин ҷуфти варзишгарон ки дар якҷоягӣ ё ба ислоҳ дар тандем ҳаракат мекарданд, дар мусобиқаҳои гуногун иштирок карданд. валакай дар соли 1984 дар бозии олимпии Нью-Йорк мо иштироки варзишгаронро дар рақобатҳо ки дорои албатта маҳдудиятҳои гуногуни ҷисмонӣ буданд шоҳид шудем. ва баъд аз ин дар ҳар кадоме аз бозиҳои паралимпии баъдӣ ҳам намуди велосипедрониҳои паралимпӣ бештар мешуд, яъне тадриҷан таҷзияи онҳо ба категорияҳои гуногун сурат мегирифт ва дар баробари ин аллакай дар бозии олимпии Атланта 1996 рақобатҳо дар масири кӯтоҳ ё ба ислоҳ трек ба барномаи паралимпӣ шомил гардид ки он ҷо дар бахши рақобатҳои инфиродӣ ва бахшҳои гуногуни dastavӣ албатта бо ҳам мубориза мебурданд варзишгарон. намояндаи кишвари Ӯзбекистон
азиз Отахоҷаев ҳоло ба хати марра наздик мешавад. ва инам кафгубиёе буд ки аз ҷониби ҳамдастаҳо ва ситоди мураббиён ба хотири иштироки фаъоли ӯ дар ин мусобиқа зада шуд. дар воқеъ на танҳо ӯ балки ҳамдастаҳои дигараш ҳам муборизаро давом дода истодаанд. ва иштирокчии навбатӣ ки болотар барои мо шумо нишон дода шуд ӯ ҳам аз кишвари ӯзбекистон аст. яъне теъдоди иштирокчиён чӣ тавре болотар гуфтам аз ин кишвар бештар аст дар қиёс бо давлатҳои дигар. аз ин хотир фаъолона ҳунарнамоии онҳо ҳам зуд ба назар мерасад. намояндаи кишвари Ҳиндустон Гадерия Ҷоти Радешям инак ба хати марра омада расид. ӯ дар рақобатҳои 32 иштирок кард ва дар зергурӯҳи худ танҳо як нафар буд. охирин иштирокчие ки имрӯз ба рақобатҳо пардохт акнун беш аз нисфи масофаро убур мекунад ва аз ҳамин гардиши муқарраршуда аз назди дарвозаи боғи устод Садриддин Айнӣ боз тавассути хиёбони рӯдакии пойтахт ҷониби майдони дӯстӣ ҳаракати худро давом хоҳад дод. Одина Ҳамдамова хело хастаам шудааст. ин чиз маълум аст аз қиёфаи ӯ, аз ҳаракатҳояш. дар ин байн бинандагони гиромӣ ҳамон тавре мебинед иштирокчиёни дигар ҳам тадриҷан ҳаракат карда истодаанд ки ба хати марра омада расанд. базми гул дар чамани наврӯз аст. даври гулфикани наврӯз аст. то ба гардун сухани наврӯз аст. тоҷикистон ватани наврӯз аст. бӯи наврӯз расад аз ҳама дар. рӯи наврӯз расад аз ҳама дар пираҳани наврӯз аст. тоҷикистон ватани наврӯз аст. воқеан ҳам бинандагони гиромӣ ин иде ки тамоми мардуми кишвари азизамон ва соири кишварҳои дигаре ки онро таҷлил мекунанд имрӯз муттаҳид кардааст. онҳо баробаршавии шабу рӯзро дар ин айёми бисёр муҳими табиат истиқбол гирифтанд ва аз ин ба баъд албатта боз ҳам бо рӯҳи илҳоми тоза сӯи фатҳи қуллаҳои нав ба нав дар ҳама арсаҳои фаъолияти худ талош мебарзанд.
ва варзиш ҳам истисно нест. оғози соли нави аҷдодиамон дар кишвар бо баргузоршавии чандин мусобиқаҳои суннатии варзишӣ ва ҳамчунин ду мусобиқаи байналмилалӣ ҷараён гирифт ки ин як фоли бисёр неке аст барои идомаи чунин иқдомҳо ва тадбирҳои бисёр хубе ки таи солҳои охир дар кишвар андешида мешавад барои рушду ривоҷи намудҳои гуногуни варзиш. хуб чанд лаҳза пештар аз ин баҳодур одинаев ки таҳти рақами 29 сарчин шуда буд ба хати марра расид ва инак иштирокчии навбатӣ аз кишвари Таиланд Понгчай Янурудӣ ба хати марра омада мерасад. ва ҳоло ҳамон тавре барои мо шумо инҷо нишон дода истодаанд ҳаракати охирин иштирокчие ки имрӯз дар рақобатҳо ба сабқат пардохт. Одина Ҳамдамова бонуи ӯзбекистонӣ ки дар зергурӯҳи иштирок мекардаи худ танҳо як нафар аст. ӯ ҳам хело талош кард ва то ба расидан ба хати марра барои ӯ каме бештар аз 3 километр боқӣ монд. дар ин байн варзишгароне ки аллакай иштироки худро ҷамъбаст карданд аксҳои бисёр муҳим ва хотиравиро мегиранд барои солҳои баъдӣ. риштаҳои бисёр хуби дӯстӣ албатта байни варзишгарони кишварҳои гуногун побарҷост ва он боз дар зимни иштирок дар чунин мусобиқаҳо ва бо ҳам аз наздик шинос шудан қавиву устувор мегардад. баъдан он ба дӯстии абадӣ миёни онҳо табдил меёбад. ва варзиш ки ҳикмати асосияш ин қосиди сулҳ будан аст ҳамин гуна паёмҳои бисёр некеро дар худ гунҷонидааст ки албатта он ҳар як нафарро бевосита ба худ шефтаву мафтун ҳам мекунад. мо интизори ба хати марра расидани иштирокчиёни охирин ҳастем ва баъд аз он маросими ҷоизасупорӣ албатта сурат мегирад. дар он бахшое ки варзишгарон иштирок карданд бо тартиби натиҷаҳои ба қайд гирифтаашон дар қиёс бо иштирокчиёни дигар чун ҳисоби китоб карда мешавад, баъдан беҳтаринҳоро барои мо шумо муайян карда ғолибонро албатта расман муаррифӣ хоҳанд кард. бениҳоят риштаҳои зиёде буд баъд аз нисфирӯзӣ ки дар он сабқатҳо сурат гирифт байни ҳам бонувон ҳам мардон. албатта бештаре аз онҳо паралимпичиён буданд. ва каме дигар боқӣ мондааст то ин ки натиҷаи ниҳоии ҳамаи онҳо манзури мову шумо шавад ва бо натиҷагирии ниҳоии иштироки онҳо аз наздик мову шумо ҳам ошно гардем.
ҳунарнамои варзишгари кишвари тайландӣ ҳоло дар маркази таваҷҷӯҳи мо шумост. Понгчей Янарудӣ имрӯз дар бахши рақобатҳои H2 танҳо ягона нафаре буд, ки иштирок карда истодааст ва беш аз нисфи масофаро аллакай ин варзишгар ҳам убур кард. дар ин байн ҳаракати варзишгарони дигарро ҳам дида истодаем. ҷониби хатти марра ва баъдтар албатта боз дар бораи онҳо хоҳем гуфт ва ҳоло бошад бевосита ҷараёни анамин лаҳзаҳои ҳаракати варзишгари кишвари Тайланд Понгчай Янарудиро якҷо бубинем. варзишгаре ки таҳти рақами 31 сабт шудааст, Саидҷаббор Дадахонов. чанд лаҳза пештар аз ин ҳаракатҳои ӯ ҳам барои мову шумо нишон дода шуд. акнун каме метавонад бо суръати баландтар ҳаракат кунад. Понгчан Янарудӣ мисле ки болотар дар мавриди Нур Саид варзишгари амороти муттаҳидаи араб ишора карда будем. ӯ ҳам ҳамин нуқтаҳои мубайниро каме бо мушкилӣ сипарӣ кард, вале баъд аз он чун масири муқаррар шуда каме нишебиҳо дошт, суръатафзоию боис бар он гардид ки бо натиҷаи нисбатан беҳтар дар баргашт албатта ҳаракат кунад ин варзишгар. ягона бонуе ки имрӯз дар рақобатҳо бо велосипедҳои сечарха иштирок кард, инак ба хатти марра омада расид, Одина Ҳамдамова, ва бояд бигӯям ки дар бахши Т2 танҳо ягона нафар миёни бонувон маҳз ӯ буд, ки имрӯз дар сабқатҳо ҳузур пайдо кард ва натиҷаи ӯро ҳам аллакай мову шумо дидем. акнун таваҷҷӯҳамон ба ҳунарнамоии иштирокчие аст, ки танҳо ӯ акнун боқӣ мондааст то ба хатти марра омада бирасад ва бубинед чӣ гуна бо суръати бисёр баланд ҳоло ҳаракат карда истодааст Понгчай Янарудӣ.
дар ин байн албатта дар маркази баргузории рақобатҳои риштаи велосипедронӣ барои супоридани тӯҳфаҳо ва ҷоизаҳо тайёрӣ мебинам. баъд аз чанд лаҳза маросими ҷоизаспорӣ ҳам миёни он варзишгароне ки дар риштаҳои гуногуни паралимпӣ имрӯз бо ҳам мубориза бурданд сурат мегирад. воқеан ҳам муборизаи бисёр ҷиддӣ гӯем тӯлонӣ ва ҳамзамон бо ин пур аз рӯйдодҳоро мо дар умум шоҳид нашуда бошем ҳам, вале чунин ба назар расид ки ҳар кадоме аз варзишгарон, ҳар кадоме аз дастаҳое ки рақобат карда истоданд, ҳадаф ва мароми ягонаашон ин аст ки аз ибтидо то интиҳо анамин масофаи муқарраршударо бо сари баланд убур кунанд ва иштироки худро дар қаҳрамонии осиё ба ин тартиб ҷамъбаст ҳам намоянд. ин албатта аз як ҷиҳат бисёр хуб аст ки онҳо дар худ чунин ирода ва матонати қавӣ доранд ва ин чизро нишон медиҳанд. ва аз ҷониби дигар ҳамзамон бо ин теъдоди ками иштирокчиён ҳам то ҷое боисбарон мешавад ки гӯем рақобатпазирии ҷиддӣ ба назар нарасад ва каму беш ин ҳолат гӯем боиси паст фаромадани суръати ҳаракати варзишгарон ва шиддатнокии рақобат ҳам мегардад. агар теъдоди иштирокчиён дар ҳар кадоме аз бахшҳо бештар бошад, пас варзишгарон албатта ба ислоҳ бо ҳамон пойгаи байни якдигарие ки доранд ангезаи иловагӣ пайдо мекунанд барои расидан ба натиҷаи беҳтарин ва ҳамин тавр муборизаи онҳо сурат мегирад. аз миёни он иштирокчиёне ки ҳоло сабқатҳоро давом дода истоданд, яке аз охиринҳо шуда инак боз як варзишгари дигари кишвари ӯзбекистон ба хати марра мерасад ва чӣ тавре мебинем ин варзишгаре аст ки таҳти рақами 31 дар рақобатҳои имрӯза сарчин шуда буд. Саид Ҷаббор Дадахонов
ва инак ӯ ҳам ба хати марра омада расид. ёдовар мешавам ки фарқ байни ӯ ва ҳамдастааш Азиз Отахоҷаев, ки як дақиқа пештар аз ӯ рақобатҳоро шурӯъ карда буд, хело бузургам ҳаст. мо барвақттар ба хати марра расидани Азиз Отахоҷаевро дида будем ва онро ҳам пешниҳоди шумо кардем. ва акнун иштирокчии дигар ки мунтазири ба хати марра расидани ӯ ҳоло ҳастем, ин варзишгар аз кишвари Таиланд мебошад. Пхонгчай Янаруди. ва баъд аз чанд лаҳзаи дигари ба шумор ӯ ҳам ба хати марра мерасад. Воқеан бисёр рамзист ки ӯ ҳам мисли варзишгарони дигари паралимпӣ аз аввал то ба охир масофаро бо сари баланд бо нишон додани иродаву матонати оҳанини худ убур кард ва инак ба хати марра ҳам омада расидани худро бубинед бо чунин ашкрезӣ, гӯем самимӣ истиқбол гирифта истодааст. Пхонгчай Янаруиди, варзишгаре ки ба танҳоӣ дар бахши H2 имрӯз иштирок кард. Что принесет
В столице нашей страны стартовало одно из важнейших мероприятий. Я взял на себя вот такую социальную ответственность возродить Федерацию велоспорта. Как вообще возникла идея создания такого чемпионата международного уровня? Это в истории самой конфедерации тоже некий рекорд. Все наши шоссейные дороги, они очень соответствуют, с гордостью тем, что мы можем весной на праздник Навруз показать и красивый город, и как бы достойную инфраструктуру, и достойное проведение мероприятий. پشواز بگیریم جفت‌های مردانه رو که سه زینه افتخاری رو کسب کردن and at the same time
For awarding the athletes, we invite دوستان گرامی، اکنون ما توجه میکنیم به مراسم جایزه‌سپاری ورزشکارانی که امروز در رقابت‌های قهرمانی آسیا میان پارالیمپیچیان اشتراک کردند و نخست البته شروع میکنیم با معرفی آن ورزشکارانی که در رقابت‌های رشته ولاسپدرونی میان مردان البته صورت گرفت که در حیات جفتی با هم مبارزه بردند آنها و جای سوم را ورزشکاران کشور قزاقستان اشغال کردند. کنژگول سیجان و مقصد کادیرов. برندگان مدال‌های برنجی مسابقه جفت از قزاقستان کنژگول سیجان و مهد قادیرов. دو دسته دیگر که در این رقابت‌ها توانستند صاحب نشان‌های دیگر شوند از کشور تایلند میباشند و ابتدا برای ما و شما چطور میبینید هیئت نوپاکاو سینگمولی و سورادت ساتیسا نشان داده میشوند که آنها امروز در رقابت‌ها صاحب نشانی نقره شدند و هموطنان آنها باشد توانستند صاحب نشانی طلا شوند. سورچای یوکپانچاکیت با همراهی پاتساکورن آرونسری. نگفته نماند که در رقابت‌های این رشته ورزشکاران تاجیک هم اشتراک کردند. غیرتچو گل محمدов و سیاوش ایلیاسов در یکی از جفت‌ها و در جفت دیگر پرویز قربانov با همراهی حفیظالله احمدov. اما یکی از اون دسته‌های ما در رقابت‌ها اشتراک نکرد، دیگری به خط مره آمده رسیدند ولی نتیجهشون از رقیبان کمی سست‌تر و ضعیف‌تر بود. از این خاطر آنها در قطار جایزه‌داران حالا حضور ندارند. و اینک پیراهن قهرمانی تقدیم می‌گردد به ورزشکارانی که از تایلند هستند و توانستند امروز در رقابت‌ها صاحب نشانی طلا شوند. سورچای یوکپانچاکیت با همراهی پاتساکورن آرونسری امروز صاحب نشانی طلا گردیدند. در برابر مدال ها که با این ورزشکاران تقدیم می شود، این چنین تحفه های دیگری افتخاری واسه گل هایی که البته رمزی بهار و احیای طبیعت است به آنها تقدیم گردید. Ladies and gentlemen, now please stand. The national anthem و اکنون برای به شرف پیروزی ورزشکاران کشور تایلند سرود ملی این کشور صدا می‌دهد. بیاید یک جا آن را گوش دهیم و بعدا باز گزارش خود را دوام می‌دهیم. بینندگان گرامی، بار دیگر میتوانید شناس شوید با غالبان رقابت‌های ولاسپدرونی جفتی میان مردان که دو نفر البته در هیئت هر کدام از دسته‌ها اشتراک کردند. ورزشکار دوم که اصلا مشکلی دارد با بینایی خود و در پیش ورزشکار دیگری که راه را مسیر حرکت را معین میکند و پر البته با بینایی خود مشکلی ندارد، او را همراهی میکرد. رقابت کردند. در عموم 5 دسته نامنویس شده بود.
иштироки онҳоро дидем ва ду даста аз тоҷикистон ҳам буд, аммо мутаассифона барои мо варзишгаронамон натавонистанд натиҷаи заруриро ба даст оранд. ва боло акнун миёни бонувон дар ҳамин ришта ғолибон ки аллакай муайян шуданд даъват мекарданд ба шоҳсуфраи ифтихорӣ барои оне ки тӯҳфаҳои худро бигиранд. ногуфта намонад ки инҷо ҳам намояндаҳои кишвари Таиланд беҳтару хубтар иштирок карданд, чун танҳо ду дастае ки ҳузур доштанд маҳз аз ин кишвар буданд ва ҷоизаҳо насиби онҳо мегардад. албатта хуб даъват мешаванд бонувони таиландӣ ки имрӯз тавонистанд иштироки бисёр арзандаи худро нишон диҳанд. дастае ки таҳти рақами 40 сарчинӣ шуда буд, Ямин Васана бо ҳамроҳи Каньярат Кетҳонгланг соҳиби нишони нуқра мешаванд ва ҳамчунин Ротсами Рунгарун бо ҳамроҳи Типҳаван Напҳм соҳиби нишони тилло хоҳанд шуд. дастаи севум албатта нест, чун танҳо ду тим имрӯз иштирок карданд. нуқра дар пойгаи ҷуфтҳои бонувон Васана Ямин ва Каньярат Кетҳонгланг. медалҳоро президенти кумитаи миллии олимпии Индонезия муҳтарам Раҷа Сапта Октаҳарӣ тақдим мекунад. муҳтарам Раҷа Сапта Октаҳарӣ, президенти кумитаи олимпии кишвари Индонезия, барои табрики варзишгарон даъват шуд ва тӯҳфаҳои ифтихориро маҳз ӯ ҳоло тақдим мекунад. ва акнун ғолибонро бори дигар барои шумо муаррифӣ мекунем. Рунгарун Ратсами бо ҳамроҳи Типҳаван Напҳм ҳоло даъват мешаванд ба хотири оне ки имрӯз нишондиҳандаҳои варзишии онҳо дар қиёс бо ҳамватанонашон албатта ки беҳтар буд. зинааввалро инчунин намояндагон аз кишвари Таиланд ишғол карданд. Рангаран Ратсами ва Типҳаван Напҳм барандагони медалҳои тиллои мусобиқа мегарданд дар пойгаи ҷуфтҳои бонувон. ҳамчунин ба онҳо чун рамзи албатта пирӯзияшон дар ин мусобиқа пироҳани ғолибӣ супорида мешавад ва дар воқеъ ин як анъанаи бисёр нек аст дар рақобатҳои риштаи велосипедронӣ ва дар мусобиқаҳои дигар. агар шумо аҳамият дода бошед, натиҷаи беҳтарини варзишгарон барои мисол дар Тур де Франс ва дигар мусобиқаҳои бошукӯҳи силсилавӣ, он ҷо пироҳани варзишгари пешсаф ки одатан ранги зард дорад, аз як давр ба даври дигар метавонад аз як варзишгар ба варзишгари дигар гузарад. уболо бинандагони гиромӣ, суруди миллии кишвари Таиланд ба шарафи пирӯзии Рунгарун Ратсами ва Напҳм Типҳаван садо медиҳад. биёед якҷо онро гӯш кунем. And the memorable photo, please, with President of the ва National дар охир албатта чун
анъанаи нек расми хотиравӣ бардошта мешавад бо ҳамроҳии меҳмони ифтихорие ки имрӯз дар маросими ҷоизаспорӣ ҳузур дорад. аллакай дар рақобатҳои паралимпӣ чӣ тавре мо мебинем 2 медали тилло ва 2 медали нуқраро соҳиб шуданд расман варзишгарони кишвари Таиланд ва боз дар пеш фикр дорам дар бахшҳои дигари рақобатҳое ки буд он ҷо иштироки бисёр фаъоли варзишгарони ин кишварро дидем, ҳатман боз онҳо соҳиби медалҳои навбатӣ ҳам мешаванд. дар он мисол дар баъзе аз бахшҳо танҳо як варзишгар иштирок кард ки ӯ ҳам намояндаи кишвари Таиланд буд. рӯзи аввали баргузории чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ дар шаҳри Душанбе тибқи нақша чӣ тавре мо дидем, бинандагони гиромӣ, Тонис Фирӯзӣ дар 2 бахш дар рақобатҳои даставӣ миёни мардон ва занон ки ба дарозии 24 километр бо ҳам сабқат карданд, волейболро муайян кард ва баъд аз нисфирӯзӣ бошад дар 17 бахш миёни паралимпичиён қаҳрамонони осиё муайян гардид. аллакай мо дар маросими ҷоизаспорӣ 2 гурӯҳ аз варзишгарон ки дар рақобатҳои ҷуфтӣ иштирок карданд ҳузур пайдо кардем ва боз дар пеш мо шуморо албатта супоридани ҷоизаҳо ва тӯҳфаҳои ифтихорӣ ба хотири ҳунарнамоии арзандаи варзишгарони дигар ҳам интизор аст ва умедвор мешавам ки шумо моро пайгирӣ хоҳед кард. марзи хуҷанду зарафшон ватанам, вахшу хатлону бадахшон ватанам, гӯшаи сарсабзу кишвари кабир, кишвари сабзу шукуфон ватанам, тоҷи тилло бар сари миллати ман, тахти мардон бипаймон ватанам, ту бузургӣ ки бузургон дорӣ, хонаи меҳри бузургон ватанам. омодагӣ албатта барои супоридани тӯҳфаҳои навбатӣ ва нишонҳо ҷараён дорад. ҳамчунин варзишгарон ҳам дар ин байн тайёрӣ мебинанд ва баъд аз чанд лаҳза боз ҳам мо шумо мурур мекунем ба лаҳзаҳои ҷоизаспорие ки бо иштироки варзишгарони дигар мо шуморо интизор аст. We continue award ceremony and it's time to award the winner. Убинак Men's cycle C1 category representative of the Thailand. дар идомаи маросими ҷоизаспорӣ мо ҳоло дар бахши C1
ғолибро бояд муайян кунем. инҷо ногуфта намонад ки иштирокчӣ танҳо як нафар буд дар рақобатҳое ки сипарӣ гардид ва танҳо худи ӯ даъват мешавад ба чосуфраи ифтихорӣ. Хиран Тумтанаҷид варзишгаре ки боз ҳам аз кишвари Таиланд намояндагӣ мекунад. ва чӣ тавре мебинем барои супоридани ҷоиза даъват мешавад раиси федератсияи риштаи велосипедронии кишварамон Озодхон Давлатшоев. бори дигар ёдовар мешавам ки Хиран Тумтанаҷид варзишгаре ки аз кишвари Таиланд аст дар бахши рақобатҳои велосипедронӣ байни варзишгарони дорои имконияташон маҳдуд дақиқааш дар бахши 31 имрӯз қаҳрамон шуд. дар баробари медал ва тӯҳфаҳои ифтихорӣ ба ӯ пироҳани қаҳрамонӣ ҳам инак тақдим мегардад ва бевосита раиси федератсияи риштаи велосипедронии кишвар Озодхон Давлатшоев кӯмак карда истоданд то ин ки варзишгари мазкур пурра ин пироҳани қаҳрамонии худро бавар кунад ва ҳамин лаҳзаҳо аксҳои бисёр муҳиму хотирмону таърихиам барои худи ин варзишгар ва аъзои хонаводаву федератсияи варзиши кишвари Таиланд бардошта мешавад. ва инак ба шарафи пирӯзии Хиран Тумтанаҷид суруди миллии кишвари Таиланд садо медиҳад. дар бахши дигари рақобатҳое ки мо шумо имрӯз шоҳид шудем, бинандагони гиромӣ, дар бахши 32 дар умум чӣ тавре мебинем 6 нафар варзишгарон иштирок карданд ва байни онҳо танҳо 3 нафар тавонистанд ба қатори беҳтаринҳо шомил шаванд. ва ҳоло чӣ тавре барои мо шумо эълон карда истоданд танҳо 3 варзишгаре ки ҷоизадор шуданд ҳамагӣ аз кишвари Узбекистон мебошанд. инҳо Бунёд Ҳаитмаҳмадов ки сазовори ҷои сеюм шуд, инчунин Аброр Ортиқов ва Ғолиббек Мирзоёров ҳастанд ки имрӯз ба гирифтани нишонҳои биринҷӣ, нуқра ва тилло мутаносибан даст меёбанд. David Lepartian and the president of Paralympic Committee, Tashkhajayev Mukhtarjan. Please welcome. خب меҳмонони ифтихорӣ ки имрӯз ҷоизаро ба ин варзишгарон бояд супоранд даъват мегарданд. Давид Лапартиян бо ҳамроҳи бевосита меҳмоне ки аз кишвари Узбекистон ташриф овардааст ва чӣ тавре мебинед ҳар кадоме аз ин варзишгароне ки имрӯз соҳиби натиҷаҳои назаррас шуданд басо шоду мамнунанд аз чунин ҳунарнамоии худ. бори дигар ёдовар мешавем, Бунёд Ҳаитмаҳмадов имрӯз натиҷаи сеюмро ба қайд гирифт ва тавонист соҳиби нишони биринҷӣ шавад. Second place and silver medalist.
соҳиби нишони нуқра ва ҷои дуюм боз ҳам варзишгари дигар аз кишвари Узбекистон Аброр Ортиқов аст. аслан дар рақобатҳои имрӯза се варзишгар аз кишвари Узбекистон, 2 нафар аз кишвари Ҳиндустон ва 1 нафар варзишгари тайландӣ дар рақобатҳои бахши 32 бо ҳам қувваозмоӣ карданд ва чӣ тавре мебинед ба се варзишгари кишвари Ӯзбекистон муяссар мешавад ки ба пуррагӣ дар шоҳсуфраи ифтихорӣ ҷойгир шаванд. ва ғолиби рақобатҳои имрӯза Ғолиббек Мирзоёров аст. бо натиҷаи аз ҳама беҳтарин ӯ дар миёни иштирокчиёни сабқатҳои имрӯза натиҷаи аз ҳама беҳтаринро ба қайд гирифт. ва акнун дар баробари медал ва тӯҳфаҳое ки ба варзишгарони дигар ҳам тақдим шуд, пироҳани қаҳрамонӣ дар мусобиқаи чемпионати Осиё ба Ғолиббек Мирзоёров тақдим мегардад. We kindly ask the President of Paralympic Committee, Mukhtarjan Tashkhojayev, to present our gifts to the successful sportsman, please. خب инчунин ба иштирокчиён чӣ тавре мебинед тӯҳфаҳои хотирмон ва арзанда ки баёнгари албатта таъриху фарҳанги кишвар аст тақдим мегардад ва ҳамчунин пеш аз он ки суруди миллии кишвари Ӯзбекистон садо диҳад, ибтидо акси хотиравӣ ҳам бо иштироки онҳо бардошта мешавад. акнун бинандагони гиромӣ ба шарафи пирӯзии Ғолиббек Мирзоёров суруди миллии кишвари Ӯзбекистон ҳоло садо медиҳад. ҳозирини гиромӣ, суруди миллии ҷумҳурии Ӯзбекистон садо медиҳад. Congratulations to winners!
сабзгун пуштаву саҳрои ватан, сабзпӯш аст ҳама ҷои ватан, сабзаҷон дар бадани наврӯз аст, тоҷикистон ватани наврӯз аст. бо муродаш ҳама дилдор расад, ба ҳама бахти худо дода расад, ҳама ҷо анҷумани наврӯз аст, тоҷикистон ватани наврӯз аст. инак бинандагони гиромӣ, дар пеш мо шуморо боз ҳам маросими ҷоизаспорӣ интизор аст. дехтараш идомаи онро якҷо бо ҳам хоҳем дид ва ҳоло дар бахшҳои дигаре ки имрӯз варзишгарон бо ҳам иштирок карданду сабқатҳои бисёр ҷолибу диданиро нишон додан. ғолибон аллакай муайян шуданд, ҷоизадорон аллакай муайян ҳастанд ва тӯҳфаҳои хотиравиву медалҳои арзандаи худро онҳо бояд ба даст оранд. ва акнун дар бахше ки танҳо як нафар варзишгар иштирок карда буд, ғолиб муайян мешавад. инҷо дигар ҷои баҳсу мунозира нест. авазхон палвонов, варзишгари кишвари ӯзбекистон ки танҳо иштирокчии ягона буд, ҳоло барои гирифтани ҷоизаи худ омода аст. ногуфта намонад ки ӯ дар бахши 33 иштирок кард. ҳамон тавре мо шумо медонем, ҳар кадоме аз бахшҳои риштаи рақобатҳои мусобиқаи чемпионати осиё ба велосипедронӣ байни варзишгарони дорои имконияташон маҳдуд, боз аз категорияҳои дигар, яъне зергурӯҳҳо ё ба истлоҳ зеркатегорияҳо иборат аст ки инак ба навбат ба ҳар кадоме аз онҳо ҷоизаҳо ва тӯҳфаҳои ифтихорӣ тақдим мегардад. авазхон палвонов танҳо як нафар иштирокчӣ буд. ҳунарнамои бисёр хубу арзандаи ӯро дидем дар тамоми рафти масофа. агар шумо ҳам аҳамият дода бошед, бо вуҷуди он ки чунин ба назар мерасад ки каме варзишгари сангинвазн аст, аммо бисёр хуб ҳаракат кард бо дучархаи худ ва ба ин тартиб ба хати марра омада расид ӯ. хуб, ҷоизаро ба ӯ александр винокуров тақдим мекунад ки дар соли 2012 қаҳрамони бозиҳои олимпӣ шуда буд. бинед чӣ гуна меҳмонони бисёр саршинос, меҳмононе ки соҳиби обрӯву эътибор ва нуфузи баланданд дар олами велосипедронии дунё, имрӯз ба табрики гӯем ҳамкасбони худ омадаанд. окей, албатта Александр Винокуров собиқаи кории худро, собиқаи варзишии худро ҷамъбаст кардааст. акнун ба шарафи пирӯзӣ авазхон палвонов суруди миллии кишвари ӯзбекистон садо медиҳад.
Our congratulations. We ask the athletes to get ready for the award, the Paralympic race in category C4. Please, let's get ready. Мы просим спортсменов подготовиться для награждения категории C4. Ladies and gentlemen, please welcome silver and gold medalists in the C4 category. Second place, Salim Juma Al-Naybi. акнун дар идомаи маросими ҷоизасупорӣ ки мо шуморо интизор аст бинандагони гиромӣ шашумин нафаране ки имрӯз соҳиби медал мешаванд даъват мегарданд ба шоҳсуфраи ифтихорӣ ва ин ду варзишгар ҳар ду ҳам аз кишвари Амороти Муттаҳидаи Араб ҳастанд. ва ҳоло барои супоридани ҷоиза Исфандиёр Аюбов даъват карда мешавад то ин ки тӯҳфаҳои ифтихориро ба варзишгароне ки дар дараҷаи C4 имрӯз иштирок карданд даъват мегарданд. мо гуфта намонад ки котиби генералии федератсияи велосипедронии кишварамон Исфандиёр ҳамроҳев ба варзишгарон медалҳоро тақдим мекунад. имрӯз дар рақобатҳо танҳо ду нафар иштирок карданд ва соҳиби нишони нуқра Салим Ҷума Ал-Нейбӣ шуд ки нишондиҳандаи ӯ дар қиёс бо ҳамватанаш Ал-Меҳри Ҷасим Таиб каме тафотар буд. ногуфта намонад ки дар баробари варзишгарон аз кишварҳои Таиланд, Ҳиндустон, Узбекистон маҳз варзишгарони кишвари Амороти Муттаҳидаи Араб ҳам аз нигоҳи шумора ва ҳам аз нигоҳи иштирокашон дар рақобатҳои паралимпӣ яке аз фаъолтаринҳо ба ҳисоб мерафтанд. ҳамчунин тӯҳфаҳои ифтихорӣ ки аз ҷониби дастандаркорон ҳамчун як рамзи бисёр хуби хотирмон аз кишвари азизамон тақдим мешавад ба ин варзишгарон. ва дар баробари ин акнун суруди миллии кишвари Амороти Муттаҳидаи Араб ҳам бояд садо диҳад ба хотири пирӯзии Ҷасим Таиб Ал-Меҳри. Please bring jersey to wear it for the winner of the C4 category. ва пештар аз он ҳоло ба мо иттилоъ дода истоданд ки пироҳани қаҳрамонӣ тақдим карда мешавад ба Ҷасим Таиб Ал-Меҳри ки имрӯз ҳунарнамоӣ воқеан ҳам арзандаи хуби худро ба намоиш гузошт. дар бештаре аз бахшҳо иштирокчиён як ё ду нафар буданд. аз ин хотир мебинем ки ба ҳар кадоме аз онҳо ки албатта ба пуррагӣ нуқтаи аввал ва охирро тай карда тавонистанд ҷоизаҳо тақдим мегардад.
بعد زنده بخونم كنون نشيد علم الامارات مو عندنا يا في تريون النشيد الوطني Ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of the United Arab Emirates. حاضرین گرامی، سرود ملی امارات متحده عرب صدا بدهید. Ladies and gentlemen, with huge respect, we invite following athletes to the stage in the category men's cycle C5. Third place, Ahmed Al-Bedwawi, United Arab Emirates. Second place, Azimbek Abdullayev, Republic of Uzbekistan. In the first place, Mahdi Muhammadi, Islamic Republic Iran. And to the stage, حالا اکنون بینندگان گرامی نوبت میرسد با اشتراکچیان دیگری که در درجه سی با هم رقابت کردند و اینک آن ورزشکارانی که در این رشته توانستند با نتیجه بهترین به خط مرعی برسند دعوت میشوند به سفره افتخاری و جایزه را به آنها دلشاد نظرف، اولین و نخستین قهرمان بازی‌های المپی از تاجیکستان که در ریو د ژانیرو سال 2016 در رشته گروسپارتویی ورزش سبک توانسته بود قهرمان بازی‌های المپی شود دعوت می‌شود و در پهلوی او البته الکساندر ویناکوروف قهرمان بازی‌های المپی در لندن سال 2012 حضور دارد.
یادآور میشم که در رقابت‌های این رشته ورزش نماینده کشور امارات متحده عرب امروز توانست صاحب نشانی برنجی شود. اصلا از این کشور 2 نفر اشتراک کردند، اما احمد البدوی توانست نتیجه سوم را به قید گیرد و نشان دهنده او از هموطنش عبدالله البلوشی بهتر است. در عموم 5 نفر ورزشگران در رقابت‌های درجه 35 با هم قوه‌آزمایی کردند و با ورزشگر از کشور ازبکستان عظیمبک عبداللهف میسر شد که سزاوار جای دوم شود و او صاحب نشانی نقره می‌گردد. و در برابر آنها قهرمان امروزهای رقابت‌های درجه 35 ورزشگر از جمهوری اسلامی ایران مهدی محمدی است که نتیجه بهتر را در قیاس با احمد البدوی و عظیمبک عبداللهف نشان داد. بسیار نتیجه خوب و ارزنده برای مهدی محمدی و امروز چطور می‌بینیم ورزشگران کشور ایران در برابر رقابت‌هایی که در بخش دستوی بود باز در بخش انفرادی البته در میان ورزشگران دارای امکاناتشان محدود نتیجه بسیار ارزنده را به قید گرفته ایستادند. خب اینجا از جانب دلشاد نظرف با الکساندر ویناکوروف جایزه مخصوصی افتخاری تقدیم کرده می شود از جانب کمیته تدارکات با خاطر البته باز هم بهتر و خوبتر شدنی همین رشته های دوستی بین تاجیکستان و قزاقستان و همچنین راه اندازی مناسبت های بسیار نیک و حسنه بین فدراسیون های ولسپیدرانی تاجیکستان و قزاقستان که این هم بس و رمزی است که جایزه را قهرمان بازی المپی از کشور عزیزمون دلشاد نظرف با ورزشگر کشور قزاقستان الکساندر ویناکوروف تقدیم کرد. خب اینچنین تحفه افتخاری و مخصوص با غالیبان تقدیم می‌گردد. رسم افتخاری هم یک جا می‌گیرند آنها و اکنون سرود ملی کشور جمهوری اسلامی ایران صدا خواهد داد به شرف پیروزی مهدی محمدی که امروز در قیاس با ورزشگران ازبکستان و امارات متحده عرب بهتر و خوبتر اشتراک کرد. حاضرین گرامی سرود ملی جمهوری اسلامی ایران صدا می‌دهد.
гузориши мо аз ҷараёни маросими ҷоизасупорӣ идома меёбад ва баъд аз чанд лаҳза боз дар бахшҳои дигаре ки ғолибон имрӯз муайян шуданд ба шоҳсуфраи ифтихорӣ даъват мегарданд. Баъд аз он ки мо дар аксари бахшҳои дараҷаи си миёни мардум ғолибонро ба шумо муаррифӣ кардем. Акнун навбат ба варзишгароне ки миёни бонувон иштирок карданд дар дараҷаҳои гуногуни си муаррифӣ мешаванд ва ҳоло навбат ба варзишгарони кишвари Ҳиндустон ва Узбекистон мерасад ки онҳо дар сабқатҳои дараҷаи 34 бо ҳам мубориза бурданд ва танҳо ду нафар буданд. Як нафар варзишгар аз кишвари Ҳиндустон Рао Гита Шамбусинх ва дигаре Азизахон Қосимова аз кишвари Узбекистон. Маҳмадшоҳ Абдуллозода, котиби генералии Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон, ҳоло дар маросими ҷоизасупорӣ иштирок хоҳад кард ва ба варзишгарони ҷоизадори рақобатҳои имрӯза медалҳоро ӯ тақдим хоҳад кард. танҳо як нафар ҳоло ҳузур пайдо кард. варзишгари дуюм Азизахон Қосимоваро ҳоло намебинем. шояд бо сабабҳои муайяне имрӯз ӯ дар маросими ҷоизасупорӣ ҳузур ҳам пайдо накунад ва ба ин хотир ғолиб ки аз рӯи нишониямаи вақти худ Гита Рао Шамбусинх буд, ба варзишгар аз кишвари Ҳиндустон ҳам медали тилло ва ҳам тӯҳфаи ифтихорӣ ва дар баробари онҳо боз албатта ки пироҳани қаҳрамонӣ тақдим карда мешавад. варзишгарони кишвари Ҳиндустон чӣ тавре гуфтем дар баробари намояндаҳои Таиланд, Узбекистон, Амороти Муттаҳидаи Араб ва ҳамчунин Эрон иштироки бисёр фаъол доштанд дар рақобатҳои риштаи параолимпии қаҳрамонии Осиё ки инак шаҳри Душанбе мизбони баргузории чунин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ буд. ва инак ба шарафи пирӯзии Гита Рао ҳоло суруди миллии кишвари Ҳиндустон садо медиҳад. سرود ملی کشور هندوستان صدا می‌دهد. ҳоло навбат мерасад барои муаррифии варзишгароне ки дар бахши HC тавонистанд соҳиби медалҳо шаванд. ин ду варзишгар ҳарду ҳам аз кишвари Амороти Муттаҳидаи Араб мебошанд. Азизахон Қосимова. For the award ceremony, we with huge respect invite the Secretary General of Asian Cycling Confederation, Mr. Ankar Singh. خب حالا چه طور میبینید باز هم بانوان دیگری که امروز اشتراکی بسیار فعال داشتند در رقابت‌ها با شاهسفره افتخاری دعوت کرده میشند به خاطر گرفتن تحفه‌های ارزنده خود. ببینید رمزی صداقت و دوستی آنها را که با وجود آن که یک زینه آنها را از هم جدا میکند، اما دست به دستی هم داده تیار هستند که به شاهسفره افتخاری در یک جایگی برآیند.
of India, Geeta Shambhu Singh Rao. گیتا شامبوسینغ راو امروز صاحب نشانی نقره شد. این ورزشکاری که از کشور هندوستان نمایندگی میکند و باید یادآور شوم که کاتب گنرالی کنفدراسیای ولسپدرونی آسیا جناب امکار سینغ اینجا توفه رو با ورزشکاران تقدیم میکند و جای یکم رو عزیزخان قاسیمووا از ازبکستان اشغال کرد در درجه 34 میانی بانوان و حالا با او هم طور میبینیم در برابر تقدیم مدال طلا باز پیراهن قهرمانی اهدا میگردند. امروز ورزشکاران کشور ازبکستان در رقابت‌های پارالمپی بسیار خوب اشتراک کرده ایستادند و باز هم می‌بینیم باز یک مدال دیگر به خزینه آنها وارد گردید. This jersey fits her perfectly. پیراهن البته وطنی ورزشکاری که امروز قهرمان شد بس زیبنده و شینم است و عکس خاطروی بسیار مهمی این چورابینی هم با اشتراک این ورزشکاران و همچنین کاتب گنرالی فدراسیای ولسپدرونی آسیا داتو امرجیت سینغ ژیل برداشته شد و این عکس سرود ملی کشور ازبکستان به خاطر پیروزی ورزشکار این کشور صدا می‌دهد نباشد بانو عزیزخان قاسیمووا است. Our congratulations to prize winners and we wish them success for the upcoming championships and in the future events.
он бинандагоне ки ҳамин ҳоло пайваст шуданд ба тамошои шабакаҳои телевизионии мо дар тааҷҷуб нафтед ки чаро дар шоҳсуфраи ифтихорӣ дар баъзе аз бахшҳо ё дараҷаҳо танҳо як нафар ё ду нафар ҳузур доранд. ман ёдовар мешавам ки теъдоди иштирокчиён албатта нисбатан камтар аст дар рақобатҳои қаҳрамонии осиё дар бахши паралимпӣ. инро ҳам фаҳмида намон мумкин, чун ин риштаи варзиш, яъне дар назар дорам сабқатҳои паралимпӣ на дар ҳама кишварҳои осиё баробар рушд карданд ва теъдоди иштирокчиён аз ин хотир ҳам камтар аст. вале ҳастанд бахшҳои дигари паралимпӣ ки он ҷо шумораи зиёди иштирокчиёнро мо имрӯз дидем, аз ҷумла дар рақобатҳои дараҷаи H4 миёни мардон ки 4 нафар ҳузур пайдо карданд. мо шоҳиди рақобатҳои бисёр хубу диданӣ шудем байни варзишгароне ки аз Баҳрайн, Таиланд, Ҳиндустон албатта намояндагӣ карданд, махсусан аз кишвари Таиланд ки онҷо 2 варзишгар иштирок кард. ҳамчунин боз дар рақобатҳои дигар аз ҷумла дар дараҷаи H5 танҳо як нафар буд. боз дар рақобатҳои баъдӣ боқӣ монда ҳам мо як ё ду нафар иштирокчиёнро дидем. Let's move to another category. Men tricycle T1 race. We have 2 prize winners. The second place, representative of Uzbekistan, Said Jabor Dadakhonov. ҳоло маросими ҷоизаспорӣ бо иштироки варзишгароне ки дар бахши T1 бо ҳам мубориза бурданд сурат мегирад ва ин ҷо 2 варзишгаре ки иштирок карданд ҳарду ҳам намояндаҳои кишвари Узбекистон ҳастанд. яке Саид Ҷаббор Дадахонов ва дигаре Азиз Отахоҷаев ки онҳо дар якҷоягӣ имрӯз албатта иштирок намуданд ва ҳоло бубинед якдигарро ба оғӯш кашида ба шоҳсуфраи ифтихорӣ мебароянд то ин ки соҳиби тӯҳфаҳои арзанда ва хотирмони худ шаванд. Let's welcome the silver medalist of the tricycle T1 race, Said Jabor Dadakhonov. خب صاحب نشانی نقره همان طوری که از روی معلومات برمیآید سعید جبار دادخانوف شد در رقابت‌های پایگاه ولاسپدرونی سه چرخه در بخش T1 و جایزه رو کاتب گنرالی فدراسیای ولاسپدرونی کشور ازبکستان قاسم خوجا اورونخون خوجاев تقدیم میکنند. و جوی یکم را چطور اکنون میبینید عزیز Отахоҷаев صاحب شد. با او در برابر توفایی که مثل توانست در سطح عالی جمع بست کند و جایزه ها را با او رئیس کمیته جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان محترم عبدالله رحمانزاده تقدیم میکنند. Ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of the Republic of Uzbekistan. و اینک به شرف پیروزی آدینه همدمова با سرود ملی کشور ازبکستان صدا می‌دهد.
congratulations to the winner. عقب ما يخلص النشيد الوطني مناقص Thanks. Now, this is the award of man hand cycle race in the category H2. The other winner. дар идомаи маросими ҷоизаспорӣ ҳоло дар пеш мову шуморо албатта муайян кардани беҳтаринҳо дар бахши рақобатҳое ки миёни мардон сурат гирифт интизор аст ва чӣ тавре мебинем он гурӯҳи мардҳое ки дар рақобатҳо иштирок карданд дар бахши H2 яъне инро метавон муфассал гуфт ки он варзишгароне ки дар рақобатҳо дар бахши велосипедронӣ бо даст ҳузур пайдо намуданд ҳоло даъват карда мешаванд ва чӣ тавре мебинем миёни онҳо албатта варзишгари беҳтарин аз кишвари Таиланд эътироф мешавад ки тавонист имрӯз дар рақобатҳо ҳунарнамоӣ бисёр арзанда нишон диҳад. дар баробари ҷоизаҳо ба ӯ албатта пироҳани қаҳрамонӣ ҳам дар ин мусобиқа ки сазовори он буд тақдим карда мешавад ва варзишгар аз кишвари Таиланд имрӯз воқеан ҳам ҳунарнамоӣ бисёр хубу арзанда нишон дод ва ба шарафи ӯ инак суруди миллии кишвараш садо медиҳад ки инам боиси ифтихор ҳам барои ӯ ва ҳам барои ҳамватанонаш ба ҳисоб меравад. ҳозирини гиромӣ суруди миллии Таиланд садо медиҳад. Congratulations to the winner. Ladies and gentlemen, it's time to award. аксари ғолибону ҷоизадорони рақобатҳои риштаи паралимпия аллакай муайян шуданд ва мо ҳамзамон бо ин супоридани ҷоизаҳоро ҳам якҷо бо шумо дидем бинандагони гиромӣ, вале дар баробари онҳо боз ҳоло дар бахшҳои дигаре ки бояд варзишгарон соҳиби ҷоизаҳои худ шаванд боқӣ монданд, онҳо чандон зиёд нестанд ва инак даъват мешаванд он гурӯҳи варзишгароне ки имрӯз дар рақобатҳо дар бахши 34 ҳузур пайдо карданд, ҳарду ҳам аз кишвари Амороти Муттаҳидаи Араб ҳастанд ва бояд бигӯям ки Ҷумма Салим Ал-Ниёбӣ бо ҳамроҳии Ҷасим Таиб Ал-Муҳери имрӯз ҳунарнамоӣ бисёр арзандаашон дар сабқатҳои имрӯза ба чашм расид.
муҳтарам Саид Озар Алишоҳ, президенти Федератсияи велосипедронии кишвари Покистон, барои тақдими ҷоиза ба ин варзишгарон ҳоло даъват шудааст. Рашид Саид Алдиҳайрӣ, варзишгаре ки имрӯз натиҷаи дуюмро ба қайд гирифт, нахуст ба ӯ маҳз ҷоизаҳоро тақдим мекунанд, медали нуқра ва дар баробари ин тӯҳфаҳои ифтихорӣ. ва соҳиби ҷои якум бошад Аёд Али Ал-Ҳбабӣ шуд, ки ӯ дар қиёс бо ҳамватанаш албатта бо натиҷаи беҳтар ба хати марра расид ва ногуфта намонад, ки Рашид Саид каме аз Аёд Али қафо монд ва ин тафовут каме назаррасам буд дар ҷараёни ба хати марра расидани ин ду варзишгар. Ҳарчанд дар ибтидо тафовут миёни онҳо танҳо 1 дақиқаро дар нуқтаи оғоз ташкил мекард, яъне бо тафовути 1 дақиқа аз якдигар онҳо ба сабқатҳо пардохтанд. дар аксари бахшҳое ки имрӯз варзишгарони Амороти Муттаҳидаи Араб иштирок карданд, аслан танҳо 1 нафар буданд, дар баъзе аз намудҳо ё 2 нафар аз ҳамдастаҳояшон. аз ин хотира мебинем тақрибан бе ягон муқовимати ҷиддӣ аз ҷониби ҳарифон онҳо соҳиби медалҳои худ мешаванд. ва инак ба хотири пирӯзии варзишгари ин кишвар Аёд Али Ал-Ҳбабӣ, суруди миллии Амороти Муттаҳидаи Араб имрӯз бори дуюм баланд мешавад. ҳоло варзишгарони дигаре ки аз Амороти Муттаҳидаи Араб ҳастанд, дар якҷоягӣ дар шоҳсуфраи ифтихорӣ қарор мегиранд. онҳо албатта дар бахшҳои дигар иштирок карда буданд, аммо тавонистанд соҳиби медалҳо шаванд ва мехоҳанд аъзои даста дар якҷоягӣ сарҷамона албатта аксҳои хотиравӣ аз иштирок дар чунин мусобиқаи сатҳи баланд бардошта бошанд бо парчами миллии кишварашон, ки воқеан ҳам чӣ тавре мебинед миёни паралимпичиён ҳунарнамоии варзишгарони кишвари Амороти Муттаҳидаи Араб ҳам ҳамон тавре аз ибтидо ишора кардам бисёр хуб ва назаррас аст. Ladies and gentlemen, please welcome the prize winners in the next nomination, men handcycle age 4 category race. хуб акнун дар бахши рақобатҳои
Prashant Arkal. велосипедрони H4 миёни паралимпичиён 4 нафар варзишгаре ки имрӯз иштирок карданд, миёни онҳо 3 нафар тавонистанд соҳиби ҷоизаҳо шаванд ва ҳоло маҳз онҳо даъват карда мешаванд то ин ки соҳиби ҷоизаҳои худ шаванд. ду варзишгар аз Таиланд, як нафари аз Ҳиндустон ва Баҳрайн имрӯз дар рақобатҳои ин риштаи варзиш иштирок карданд. Ачтавре мебинем намояндаи кишвари Ҳиндустон Прашант Аркал ва дар баробари ӯ ду варзишгар аз Таиланд соҳиби медалҳо шуданд, аммо намояндаи кишвари Баҳрайн Саид Нур Алвидоӣ натавонист аз ин иштирокчиён пеш гузарад. ин бахши рақобатҳое буд ки аслан ҳендбайк мегӯянд дар истилоҳи байналмилалӣ бо забони англисӣ, яъне бо даст велосипедҳо ҳай карда мешаванд ва сабқатҳо ба ин тартиб сурат мегирад, боз он ба 5 категорияи дигар тақсим мешавад. хуб котиби генералии федератсияи осиёии риштаи велосипедронӣ барои тақдими ҷоизаҳо ҳозир аст. имрӯз мо ҷаноби даҳто синхро зиёд дидем ва инак тӯҳфаҳои навбатиро ӯ ба он варзишгароне ки иштирок карданд тақдим мекунад. хоса онҳое ки албатта имрӯз ҷоизадор шуданд. Сумас Паналай варзишгар аз кишвари Таиланд имрӯз бо натиҷаи аз ҳама беҳтар ба хати марра расид ва ӯ соҳиби нишони тилло шуд. ҳамчунин ҳамватани ӯ Анва Вае соҳиби нишони нуқра мешавад ва иштирокчии дигар ки аз кишвари Ҳиндустон аст Прашант Аркал имрӯз соҳиби нишони биринҷӣ гардид. бар кадоме аз онҳо медалҳо мутаносибан бо натиҷаи ба қайд гирифтаашон тақдим шуд ва акнун ба қаҳрамон инчунин пироҳани қаҳрамонӣ ки махсус ба ҳамин гурӯҳи варзишгарон яъне ғолибон тақдим карда мешавад эҳдо мегардад ва инчунин тӯҳфаҳои дигари хотирмон ба ҳар кадоме аз онҳо ҳоло пешниҳод мешавад. рӯзи аввали баргузории рақобатҳо бисёр тӯлонӣ ва ҷолиб сурат гирифта истоданд. акнун мо шумо дар лаҳзаҳои хотимаёбии он қарор дорем. ин рамзи иттиҳоди варзишгарон аст ки новобаста аз он ки дар шоҳро бо ҳам рақиб ҳастанд, аммо бибинед чӣ гуна якдигарро дастгирӣ мекунанд ва даст ба дасти ҳам дода аз ҳамдиливу ҳамгироии худ дар ин гуна мавридҳо дарак медиҳанд. ва ба хотири пирӯзии варзишгари тайландӣ Сумас Паналай ҳоло суруди миллии кишвари Тайланд бояд садо диҳад. ва имрӯз варзишгарони ин кишвар ҳам барои боз ҳам гӯем беҳтару хубтар муаррифӣ кардани кишварашон дар сатҳи арзанда ҳунарнамоӣ карданд.
Ladies and gentlemen, and the last nomination in the world in the first day of contest in the framework of Asian Cycling Championship 2022. ва инак охирин бахше ки ҷоизаи худро варзишгарон бояд дар он соҳиб шаванд муайян мегардад ва варзишгароне ки иштироки бисёр хуб ва фаъолона доштанд ба шоҳсуфраи ифтихорӣ даъват мешаванд. дактараш бояд бигӯям ки дар рақобатҳои риштаи H5 танҳо як нафар варзишгар ҳузур дошт, намояндаи кишвари Таиланд, ва маҳз ӯ имрӯз ғолиб дар ин риштаи варзиш, дар ин бахш, албатта дар велосипедронӣ эътироф мешавад. хуб, ба хотири тақдими ҷоиза ба саҳна даъват шуда истодааст намояндаи кишвари Непал то дар маросими тақдими ҷоиза ба васитаи handbike ки дар истилоҳи байналмилалӣ H5 албатта бахши панҷуми handbike аст эътироф шуд. шояд барои корномаи варзишии ӯ ҷоизаи бисёр муҳим ва арзишманд ҳам бошад ва воқеан ҳам қаҳрамони осиё шудан на ба ҳар кас муяссар мешавад. ва инак дар баробари ҷоизаҳои дигар ставре болотар ишора кардем, боз ба ӯ пироҳани қаҳрамонӣ ҳам эҳдо шуд. ногуфта намонад ки бинандагони гиромӣ, имрӯз дар миёни варзишгароне ки дорои имконияти маҳдуд ҳастанд дар 17 бахш дар умум миёни занону мардон сабқатҳо сурат гирифт, ғолибон муайян шуданд ва ба ҳар кадоме аз онҳо медалҳо, тӯҳфаҳои ифтихорӣ ва ҳамчунин ба қаҳрамонон пироҳани қаҳрамонӣ тақдим карда шуд. ва оҳиста оҳиста мо ҳам ба гузориши мустақими худ ба нуқтаи ниҳоии он наздик мешавем. боло суруди миллии кишвари Таиланд бояд садо диҳад ва ман бинандагони гиромӣ аз яку шумо изҳори сипосу миннатдорӣ мекунам ки дар рӯзи якуми баргузории чемпионати осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ моро ҳамроҳӣ кардед. гурӯҳи бузурги ҳамкасбони мо аз шабакаҳои гуногуни телевизионӣ барои омода кардани гузориши мустақим саҳми арзандаи худро гузоштанд ва рӯзҳои баъдӣ ҳам моро умедвор мешавам ки пайгирӣ хоҳед кард. имрӯз дар назди микрофон шораи Парвиз Маҳмадовин буд. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр. Ladies and gentlemen, it was the last award in today's contests. And tomorrow, in the framework of the Asian Cycling Championship, other contests in different disciplines will be continued. You're welcome. Our gratitude for your participation, and we'll see you tomorrow at the same place. Goodbye.